Хуб, ассалому алайкум ба кулли бинандагони азиз. Ростӣ, баротон як маълумоти дига мерасонам, аммо ташаккури зиёд, бародар. Дар ин ҷа моро дастгирӣ мекунам бародар Парвиз Раҳимзода, то қадри имкон гӯем, барои шумо картинка ва ғайра чизҳо рост мекунанд ва дар дигар ҷоҳо, гӯем ки, поделить мекунанд, дастгирӣ мекунанд. Ростӣ, дӯстои азизам, каме, гӯем ки, барномаҳои ана барномаҳои ман ивазтар шид каме. Гуфтам ку, ма вақт, соат, яъне муайян, яъне ки чизҳо нест. Як ҳаракати сиёсӣ айнан анами чиза талаб мекунад, ки бояд ҳама вақт мисли солдат, яъне ки тайёр бошӣ. Дӯстои азизи ма ва ҳамсангарони ма ва бародарои ма, яъне ба дигар кору бор як каме масруф ҳастанд ва гуфтанд, ки набояд мо мардума танҳо монем ё ин ки аз мардум дуртар бошем. Ба қадри имкон пештар, каме пеш, бародари мо Зайд Бобоев, яъне дар эфир буданд ва ҳоло ҳам камтар ҳаст. Яъне бо шумо 24 соат будан кам аст. Аслан шумо бо мо 24 соат будантон кам аст. Барои ҳамо, дӯсто ва бародаро, гӯем ки, яъне хоҳиш кардан, гӯем, ё ин ки талаб кардан, ё ин ки, гӯем ки, пурсидан, ки бародар, агар ки имкон дошта бошен, ягон дӯст, яъне бо мардум бошем. Мо ҳаракати сиёсӣ кӯшиш мекунем, ки то ки аз шумо, аз мардуми азиз дур набошем. Ва аз ин, гӯем ки, фурсати муносиб, яъне гуфтем, ки дар айни ҳол мо метавонем, ки баргардем бар хона, ҳамаи мо корҳое ки дорем, ба фардо гузорем, то ин ки имрӯз бо мардум бошем, барои он ки фардову дӯстҳо бо мебироянд, ҳамроҳи шумо мешаванд, бародарои ма, ҳамсангарои ма, ва мо бошад, яъне ки аз Ман нафаҳмидам, рости, вайфай ма поёнтар шида бошад, чӣ арз дорад, чӣ шикоят дорад. Вроде вайфай хуб аст, ягон мушкиле надорад. Ва дӯстҳои мо хоҳиш карданд, ки то ки бироем. Ман, рости гапа бигӯм, ва боқӣ каме корҳои дигарам доштем, ба, гӯем ки, гузаштем ба фардо, то ин ки фардо боз дигар дӯстҳо ҳамроҳи шумо мешаванд, боз мо корҳои боқимондагии худа, яъне аз пайш мешем. Барои ҳамо тасмим гирифтам ва дӯстҳо ки пурсон карданд, як бародар бояд бо мардум боша, дар ҳол ман гуфтам, ки ман кӯшиш мекунам, ки ҳамроҳи ана мардуми азиз бошем. Ва ҳамо барномае ки мо рӯзи душанбе мехостем, ки бигзаронем, чаро Тоҷикистон зери об монда истодааст, яъне и қарак боронда, яъне бибинед, ки боронигарие ки дар ин давлатҳое ки мо қарор дорем мешава, агар ба фикрам дар Тоҷикистони хеле боронӣ шава ку, Тоҷикистон полный дар таи об мемона, меравад ба ин системаи сохтагии Эмомалӣ Раҳмон. Ва ҳамон барномаро, дӯстои азизам, на ин ки рӯзи душанбе, балки имрӯз мегзаронем ва, гӯем ки, баъд аз ӯ чӣ кор мекунем? Баъд аз пайи наворҳое ки чаро давлати Поланд хеле чуқуропастӣ намешавад, намелижға, намерава, чаро дигар давлатҳои ҳолат намешавад, чаро Тоҷикистон ба борон мешавад, чаро Ӯзбекистон нашид, чаро Қирғизистон нашид, чаро ягон ҷо нашид, айнан Тоҷикистон шид? Албатта, дӯстои азизам, ҳамватанои азизам, бигем ки, яъне дари толора, яъне ин столе ки круглый стол мегӯянд, ва дари толора кушода ҳастем, яъне кушодем ва ҷаласаи мардумӣ, яъне сарҷамӣ, ва, гӯем ки, ҳамфикрҳо ва ҳамзабонҳо, инсонҳое ки дохил мешаванд, кушода эълон кардем. Шумо метавонед дар линке ки дар инҷа мондагӣ аст, яъне пайваст шавем бе ягон проблема, то ки манам як поделить кунем дигар ҷода, дигар дӯсту бародарон. Чӣ кор кунанд, ворид шаванд дар масъала, мо шумо якҷоягӣ суҳбат кунем. Хуб, дӯстои азизам, ҳамватанои гиромӣ, шумо метавонед дар фейсбукотон, дар дигар чизҳотон, яъне ки ватсап, вайбер, дӯсту рафиқ, бародар, шиносу через шиносу, через братану через братишкотон равон кунед ҳама иҷода, то ки ҳамватанои мо ҷамъ шаванд ва фикру назаршона бигӯянд. Ман дар ин соҳа, яъне айнан дар ҳамин масъала мехостам, ки яъне ҳамон инсонҳое ки аз дохили Тоҷикистон баромада позитсияро ганда карда истодан ба ном муллоҳо, таклиф мекардам, ки дар ин барномаи ма хуш шаванд. Ҳоҷи Мирзо ҳаст, намедонам, мана дигараш ҳаст, фарқ надорад. Ман савол дорам ба ӯ, ба намуи инсонҳо ма савол дорам. Ва кадоме ки агар рақами дастиша бидона, кадоме ки дар ӯам дар сайтҳо мешинанд, барое ки аз ҳамаи чи огоҳ ҳастанд аз гуфтаҳошон, кадоме ки сайтҳошона медонанд, анами барномаро бирасонем, то ки дохил шавад, мо ҳамроҳшон суҳбат кунем. Имрӯза бештар саволи ман ба анаҳаму ба ном олимои дин аст. Ман бештар савол дорам, барои он ки садсолаҳо мардуми моро, гӯем ки, дар болои ғазаби онҳо оби хунук чошида омаданд, ба ваъдаҳои ӯ дунё оби хунук чошидан омаданд. Не, ита накунен, саҳоба ита накарда буд, пайғамбар ита накарда буд, ин кор кори ӯ нест, ин кор кори ӯ нест. Аммо омада намегӯяд, ки саҳоба сархам накарда буд пеши золимда, пайғамбар пеши золимода сархам накарда буд. Чӣ қадар сангаш заданд, хораш партофтанд, азобш доданд, қабулш накарданд, девонаш гуфтанд, ҳамаи гапа дар ҳаққаш гуфтанд, аммо сар нашикаст дар ӯ. Ин гапа намегӯяд. Дар ин ҳолат ки Эмомалӣ шуморо девона мебурора, намедонам, дузд мебурора, дар ин ҳолат шумо ҳам сар хам накунед. Шумо ки дава аз мусалмонитон мекунед, пас аз ин рафтори анаму саҳоборо бикунед, хислати онҳоро пайравӣ кунед, ки чӣ хислатҳо доштанд. Чаро мезадан, ними танаш мепарид, мерафт, бо мебаст, дар майдон мебуромад душман зидди душман. Ин гапҳоро намегӯянд, фақат мегӯянд, ки саҳоба гӯш набуд, нонша дар ҳамсояш дод, шумо я бало кунем, битен ҳамсоятон, нахту нахӯред. Яъне ки ин чизо хати моро фанду фиреб кардан омаданд. Ва ман боша имрӯз нолуши гирьяҳоро не, имрӯз ман пайравӣ аз ғурурҳои динӣ мусалмонӣ худо мекунам. Чӣ ғурурҳо доштанд, чӣ ғурур доштанд, чӣ хел тонистанд, ки дар дунё ба дар дунё ба гирья ва нола ислом тақсим шидагӣ нест. Дар дунё ба гирья ва нола мардум мусулмон шидагӣ нестанд, ба ғурур. О намега ку як таш мебуроям, мега ма, мега ку кавказисам. Ба медонем барои чӣ? Барое ки кавказис мардум ғурур дорад. Тоҷикам имрӯз мехоҳад кавказис шавад. Чаро аксари инсонҳо мусулмон шиданд? Ғурури исломиро дидан мусулмон шиданд. Мисли ки на тоҷикҳо мебуроянд, мегӯянд ку як кавказис, мегӯянд ку, барое ки ғурури ӯро дида хичона мехоҳанд кавказис кардан. Ана ҳамин хел ғурури ислома дида дунёда ислом тақсим шид. Чӣ хел марду ғурур доранд, чӣ хел майдонда местанд, чӣ хел дифоъ мекунанд заношона, чӣ хел нигоҳ мекунанд, чӣ хел ҳамсоёшона нигоҳ мекунанд, чӣ хел ҳаққи мусулмона дар як даҳани як кас дода намемонанд. Ранги Эмомалӣ вори карфар кунанд, бачкачи набераву қидаву андаш қатӣ карфар куна, иси гишна бишина. Агар исломи тари мебуд, ҳеҷ ка ислома қабул намекард, ҳеҷ ка қабул намекард ислома. Ислома ҳақ ва ҳақиқат ҷӯша дида қабул карданд, ғурур шадидан қабул карданд. Чӣ хел мардое ки мусулмонанд ғурур доштанд, анайра дида қабул карданд. Ислом на ба шамшер овардан, ба сари мардум бор кардан, на ба гирья ва нола. Ислома ғурур шадидан мардум қабул кардан. Ин домлои мо гирья мекунанд рӯзи рӯз дар масҷид. Ҳаққи пайғамбар гирья кунед. Бовар кунед, ҳамара ислом гирезонде рафтем. Ма гаштам, дидам, ма бачаи нафаҳмидам ғурури исломи киҷост. Ма пайравӣ аз ғуруруш мекунам, аз тари мотам нолаш не, ма аз ғуруруш мекунам, то ки инсонҳо бидонанд, ки ҳами мардуми мусалмон хеле ғурур доранд, хеле мардаканда, на хеле мебуроянд. Айнаиш бояд ғурур кунем. Дӯстои азиз, бениҳоят инсон кам аст ва медонӣ на ё ки намедонам, ссылка ш открыта буд, доступ ш закрыта буд. Бародар Парвиз Раҳимзода, ҳамин ссылка и ҳамин кушода ҳаст ё ки маҳкам аст? Шумо метавонед дар мессенҷи ман ҷавоб бидиҳед ва дигар дӯстҳо бознашр кунем, то ки пайваст шавед. Имрӯза мавзӯи мо: чаро Тоҷикистон, яъне ки заминҳои Тоҷикистон мисли об мечирта меравад, тай ғор шида рафтеста, раҳи ҳавор, замини ҳавор ҳамта ғор шида ғрамидеста, ғор шида ғрамидеста. Чаро дохили пойтахт, чаро дохили пойтахт ба озеро табдил ёфтааст? Чаро? Оё дар инҷа Эмомалӣ Раҳмон, боз ҳам мо мегӯем, ки гунаҳгор аст ва як гурӯҳ тарафдорони ӯ, ҷонибдорони ӯ, мафтуни Эмомалӣ Раҳмон, любови Эмомалӣ Раҳмон мебироянд, чӣ мегӯянд? Мегӯянд, ки инҷо ҷаноб бел чӣ гуноҳ дора, вақти борон бубора? Хай, борон борид, чӣ кор кунем? Ва наморо таклиф мекунем, ки шумо ҳам дохил шавед, то ки шумо ҳам дар кор ҳастед ва фикри назари шуморо ҳам мехоҳам мардум ё ин ки ман чӣ кор кунам, бишнавам, чӣ фикр назарҳо дорем. Чаро заминҳои Тоҷикистон фурӯ рафта истодааст? Ин ғазаби Худо дар сари мардуми тоҷик аст? Рабт ба ягон дину мазҳаб дорад фурӯ рафтани замин дар дохили Душанбе, озеро шидани пойтахт ба дину мазҳаб ягон рабт дорад? Ман мехоҳам, дӯсти азиз Парвиз Раҳимзодаам пайваст шида. Ман мехоҳам, ки то ки аз шумо, аз олимои дин ҷавоб бигирам дар саволо. Ман мехоҳам ҷавоб бигирам дар саволо. Шумо метавонед пайваст шавед ва фикр назаротонро гап занед: чаро заминҳои Тоҷикистон фурӯ рафта истодааст худ ба худ, и қарак боронда? Чаро, чаро дохили пойтахт ба озеро табдил ёфтааст? Одамо моҳӣ қабдистан ай болои мост. Чӣ ҳасти аслан? Ғазаби Худо аст ё ки инсонҳои гилдӯстдор зиёд ҳастанд, бисёр гила дӯст медоранд, гил мекоранд? Имрӯза Эмомалӣ Раҳмон ҷавонора мисли хонум кардагӣ аст. Барои хонум як гул битӣ, агар кушодагӣ аст, бародар, ташаккури зиёд. Имрӯза гула мебинанд, ҷавонора ҳашаш меравад. Куҷост ғурури мардӣ? Куҷо шид ғурур? Куҷо аст, эй инсон? Мардак буданат куҷо аст? Номус куҷо аст? Тааррус нест, гила бибини, ободӣ бугӯӣ? Ай саҳар то бегара дар шаҳр фир бигарди, бега бирай гарохи очата бихӯриву ё ободира бибин, гила бибин, гилкорира бибин. Охи, мебахшен, ягон хонум да гил бити, дилхиш мешава, барое ки мегӯянд, ки хонум, яъне ки зан, модар, ино мисли гул ҳастанд, ба гул бояд як гул битӣ, яъне ки инора битӣ, як намедонам, модар табари як гул битӣ, оила табари, апа, хоҳар табари, хурсанд мешава. Акам, додарам ё фарзандам ё шавҳарам ба ман як гул овард, гуфта хеле хушҳол мешавад. Аммо ҷавонои Тоҷикистони мо як хелаш дар кӯча гила дида хурсанд мешаванд, мисли арӯсворе. Ӯ марда келе инсон, ӯ гул ҳами 3 моҳ умр дора, ҳами мебироя, ҳами 3 моҳ, баъд ӯ хазон мешавад. Баъд чира мебинӣ, хурсанд мешавӣ? Бо баҳораш дад мекунӣ, ки гул шавад. Ватан чӣ шида истодааст? Қафота нигоҳ ки. Раҳмонов ҷавононро мисли хонум кард, партов ба худо. Раҳмонов то имрӯз сарсону саргардон занша трибуна мебурора, мерақсона, духтарша трибуна мебурора, мерақсона, оилавӣ мебуроянд, мерақсанд. Ай поён ҷавоно фшу фшу меган, фиштокиш мекашанд. Раҳмонов занаш қати кайф карда, қати духтарош мерақсад. Ки қиссаи ватан дабад? Ки ватана бояд обод мекард? Ободии ватан дар киҷо дидем шумо? Ҳамин ободӣ аст? Ду сатил боронда, Душанбе озера шидааст, пойтахт. Ҳамин ободӣ аст? Кани колодец о ки тоза кард? Ягон бор якта дидем, ки як колодец а як инсон тоза кардеста бошад? Дидем ягонта? Колодец о ғирам бидан, тамом кардан, об акбар шидан, намекаша ова. Набоша, хеле 100 сол аз ин сахт боронҳо шидагӣ буд дар пойтахт, аммо озера шидагӣ набуд пойтахт. Куҷо кард Раҳмонов пулора? Замина фурӯхт, пула куҷо кард? 30 сол аз свет и мардума мефурӯшад, пула куҷо кард? Чаро колодец ора соз накард? Чаро имрӯз дар Бадахшон ду сатил борон биборад, поёна ов мезана меравад? Куҷо шид? Ман ёд дорам, ман лави Сирхов дар зиндагӣ мекунам, дар лави Сирхов. Мо хурд будем, кӯдак будем, мерафтем, ай ҳамун ҷо моҳӣ мегирифтем. Медонед, чӣ хеле моҳӣ мегирифтем? Вақте тоза мекарданд, мо моҳиёро мечиндем, мегирифтем. Моҳиё меомаданд, мо моҳӣ мегирифтем ай Сирхов. Тракторо буданд, булдозерои калон, экскаваторо буданд, КамАЗо буданд. Шабу рӯз дайрора чиқир мекарданд. Дарёи мо, дарёи Сирхов, аз ҳамун боло то ҳамин поёна, яъне ки ҳар як бригадаҳо буданд, ҳамун зонаи хичона доштанд барои чиқир кардан. Меовардан тарафҳои қишлоқодаку хокҳоро, ҳамун сангое ки аз дуруно мегирифтанд, мерехтанд, дамбаш мезаданд. Бисёр як дамбаи баҳайбат мекарданд. Мо кӯдак будем, болои дамба баромада наметонистем, ҳамин қадар баландиш мекарданд, ҳамин қадар паҳмш мекарданд, ки болошта дусета мошин айса, дусета мошин айса меомад. Ҳамин хел дамбои паҳм мезаданд, то ки сел биёяд, ин мардум бояд эмин бимонад. Инами хеле боришот мешавад, ҷони ин мардум бояд ба саломат бошад. Сталин ай Москва, ай Кремл ира фикр мекард, ай Кремл ира фикр мекард, ки мардуми тоҷикао назана, набара, накушаш. Имрӯз Эмомалӣ дар пойтахт, дар тай фуктон, рӯзи дуроз кун меҷунбона, дар саҳна рӯзи дуроз симанак мекуна, ош мехӯра ва паданалат. Ира кӣ фикр мекуна? Кӣ фикр куна ира? Оппозитсия гап зана, ганда. Оппозитсия душмани миллат. Оппозитсия гап зад, ганда шиду, душмани миллат, хоини миллат шид, террорист шид, экстремист шид, сепаратист шид. Ту паданалат миллата исша овхати киштести, исша аловхати киштести, исша ай гишнагира киштести, исша муҳоҷир карда бурда, дар таи мясорубка и рус партофти, мурда рафтеста. Ту паданалат дӯстдори миллат, ту миллатдӯст, ту пешвои ин миллат, ту асосгузори ин миллат, ту сулҳу ваҳдати ин миллат, ту наҷотбахши ин миллат, ки солона даҳ ҳазорҳо ай дасти ту, ҳазорҳо, 2000, 3000 ай дасти нами далбаёбии ту нами мембран меравад, нами мардум мембра меравад аз пушти далбаёбии нами Эмомалӣ Раҳмони, нами элита ном дора ку ба номи худшон, ай пушти инами мембран меравад, барое ки ин инсон ақл надора, мафкура надора, инсон нестӣ. И нодида дид, рид гуфтаги гап инами аст. Инами паданнала дид, ҳамара ҷазир кард. Инами инсон аст. Шумо фикр мекунед, ки пеши раҳи ҳамин чизоро гирифта намешид? Кани, кани инсонҳои табиатомӯзи мо куҷо аст? Заминомӯзи мо куҷо аст? Влажность, не влажность меомӯзанд, таърих, хоқи, хушкӣ, куҷо чӣ қадар ҷо аст, пастӣ, баландӣ, яъне куҷо да чанд қадар ов ҷамъ мешавад. Куҷо дан ё? Чаро ёро намеомӯзанд? Сталин, Сталин ай Кремл истода барои шумо ку скважо мезадан, уҷада шабу рӯз овора мебировардан, то ки замин айтаҳ ов мехезад. Зимистон боридагӣ ов балчиқ мешава, ӯ ҳадди ақал забр мекандан, намуҷара забр мекандан, дута забр мекандан. Имрӯз нами ҳолат намешид, метровид ови ҳаму замин. Қиин аст ҳамин кор, кандани забр қиин аст. Имрӯз анамо ов метровид, замин балчиқ намешид, ки бичта биравад. Ҷо ҷои пастӣ аст. Агар ки гарчанд баланд битова, не ки. Ҷои овҷамшав аст, значит, уҷо. Кани инсоно чаро намеомӯзанд? Киҷо даи дипломатҳои Раҳмон, киҷо да баақло? Рӯз дуроз парлумонда мешинанд, меган, мо гова зод ном кунем ё авлод ном кунем? Очат ном ки, гова номи очата бимон дар гов. Миллат мурд, паданалато, миллат беохона монд. И беақлора ки депутат интихоб мекунад? И беақлора ки президент? Ман ҳайрон, бовар кунед, 30 сол шиде мардум, 30 сол, мефаҳмене? Ба худо, ман 7-сола будам, 37 шидаме, 37, 30 сол мешава. Шумо дум бинами я долбоёба қапидаку ҳурра када рафтестен, ҳурра када рафтестен. Рақс боша, бозӣ боша, суруд боша, гул боша, гулкорӣ боша. Мебахшед, мо миллат арӯс нестем охи, мо мардакем. Ҳо, гул гулкорӣ дар кор аст, ободӣ, зебоӣ дар кор аст, неки фахр нест. Бале, инами ҷам, инами ҷа, инами тай тай доми масар кардаги аст, тамоми кӯча гул гулкорӣ аст. Барои табиат, бӯи хишиш, барои зебогиш. Ира ободӣ намеган иё. Иё меган, вақти гул аст, гул мешинонӣ, тамоми вазифа аст. Намегиранд, ҳар рӯз съёмка кунанд дар гулора, ки ана ободира бибинем, ба ташаббуси пешвои, намедонам, миллатмону асосгузормону ина ободира бибинем, гула бибинем, ина гула бибинем. Инам бари мада дома сар карда 6 моҳ нашидааст ё 5 моҳ нашидааст, 5 моҳ нашидааст. Инам бари мада, қафои мада, ин тараф дома сар кардан. Ду этаж, чиқири подвал дора, ки мошин мефурояд, ҷои мошин парковка, ду этаж, болош бо чанд этажи дига дом буд кардан, ина супоридан. На президент омад лента бирид, на раис омад лента бирид, на як каси дига омад лента бирид. Ин ҳамиҷа ҳеҷ ка лента набирид. Уборчисо гирифтан, тозаш кардан, шуштан. Унамҷа бюро меган, мондагӣ аст, вагонша. Соҳибои хона омаян, коме мехарад, калидча метан дар дасташ, мега, хай, дастша меҷихан, поздравляю, ягон гулпул я шоколада, ягон чи туфаш мекунад, тамом, дуромад, бира. Як дом месозанд, як мактаб месозанд ку, аз анаму сохтагӣ ду баробар расходи дига мекунанд, ки наи долбоёба биёранд, охрана қати, хову хурду, хӯроку, вертолёту, самолёту, 300-та мошину, тиру, тупу, танк, ҳазортай дига аскари дига, ҳафтош қати овора. И долбоёб биёян, амро бояд қайчи бизана, биравад. Вот и всё. Телевизион овора, журналисто бояд репортаж тайёр кунанд: асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, қаҳрамон ба ташаббусиш мактаб кушода шид ё ки як дом сохта шид. Туф билядаты! Рӯзи дуроз телевизор амира нишон медиҳад, рӯзи дуроз, рӯзи дуроз. 70 сола пешагӣ, 10 сола, 20 сола пешагӣ лентора брида оварда, имрӯз монтаж карда, дар саммит вохӯрда, миллат защита карда, и карда, у карда, ай номи миллат гап зада. Буно долбоёби дига мукаррамаш бурда, мега, масҷиде дуруни Макка дуромад, миллатам, халқам, халқам. Ака, и акамро ҳаму пайғамбар умматӣ, умматӣ, умматӣ гуфт ку, ҳамура гирифта, ки перевод кард и гуфт, ки халқам, халқам гуфта дуо кард дар дуруни Макка. Бояд рекламаи дига бировардан. Мебахшен, то кай, то кай? Кани ғурури мардитон куҷо да ҳаст, вақте ки меброянд, аз анами ғами миллат гап мезананд? Инсонҳо меомӯзанд, мегарданд, шабу рӯз меомӯзанд, меоянд, гап мезананд баротон. Бибинед, одама 311 нафар. Ки барои кӣ гуфтести? Барои қирғизо гуфтести, барои узбеко гуфтести? И тоҷико да дахолат надора и чиз. Хонаи тоҷик чапа мешава, ай тоҷик да дахолат надорад. Савол барои намедонам ки ҳасти, бародар. Камерат аст, чиз аст, киштагӣ аст, ба фикрам. Микрофонот як бор биро, худат настройка ка аму чита, то ки ман аз инҷа иҷозат надодеста шуморо қабул кардан. Дар оҷа мега, ки намешава ира қабул кардан. Барои ҳаму телефонтонро настройка кунед шумо, бародар, баъд дохил шавед, агар моро шунавидеста. Кида гуфтестӣ? Проблемаи тоҷика гуфтестӣ? Проблемаи Тоҷикистона гуфтестӣ? Ӯ ба тоҷик, тоҷикистонӣ дахолат надорад. Надорад дахолату. Замини тоҷик фурӯ рафт, дигарро да дахолат надорад. Ҳамунҷа будаги инсонҳо да дахолат дорад. Душанберо об зад, чӣ намекунад? Хай зад, зад, чӣ гап надорад. Мешавад, бо қоқ мешавад. Бо мерем дальше. Ина миллати мо. Имрӯза саволҷавоби мо кӯтоҳтар мешавад ва аз нигоҳи шумо фурӯ рафтани заминҳо, заминҳои Тоҷикистон ба дин ягон ғазаби Худо, ягон дахолат дорад ё ин ки айби халқ аст, ки 30 сола пишти далбаёбо рафтанд, имрӯз ин далбаёбо заминҳоро наомӯхтанд, тариша намӯхтанд. Бибинед, шарора чапашид. Мани бародара Салмона қабул мекунем, баъд суҳбат мекунем. Бибинед, шарора рафта, ҳамунҷара опасный гуфтанд. Аз Россия, аз дигар давлатҳо, аз Узбекистон хабар доданд, ки ҳамин минтақа, ҳамин ов, нами озерае ки нами болода аст, хатар дорад. Хабар доданд. Аммо ё чӣ кор карданд? На халқа кӯчонданд, на ови озераро холӣ карданд. Ҳеҷ ҳеҷ намекунад, созай. Рӯзе шиди қирқ замин ларзада, намтар Балчиқова омад, амара кишт. Чӣ қадар одама кишт. Эмомалӣ ай пушти ё рафта гадоӣ карда, пул талбида, пул кор кард. Аз мусибати мардум пул кор кардана ёд гирифт. Он шоте ки дар номи анамо духтараки шарора кушода шида буд, ҳамаша Эмомалӣ дуздид, хӯрд. Як хонаш додагиян, дар интервюш худаш гуфт, ман тамошо кардам. Як хонаш додагиян, имрӯз оиладор аст, ҳамроҳи оилааш ва фарзанддор. Худованд умри фарзандоша дароз кунад ва ӯ яке аз, бигем ки, таърихҳои мо аст ӯ духтар, яъне ҳеҷ вақт фаромӯш нашаванда ҳаст. Иншолло оянда, бигем ки, ҳукумати нав ва ҷадид ҳамаи корҳои ӯро дида баромада, гӯем ки, яъне ҳақиқата ба ҳақдораш мерасонад. Ба ҳар ҳол, бибинед, таърих аст, таърих. Дар тарафи ҳоид кӯҳ чапа шид. Ҳам хел буд? Бале. Чӣ гуфтанд муллоҳо биромада? То имрӯза дар гӯши мо шумо чӣ мехонданд? Ман нафрат намтари муллоҳо дорам. Ман нафрат дорам дар ӯ. Уҷа ғариб буд, ҷалабӣ буд, уҷа ҳамун айғи мастӣ буд, девонагӣ буд, Худо ӯро зад. То имрӯза ӯ инсонҳо моро ба дин фан кардан омаданд. Аммо дар асли воқеаро бигирем, кӯҳ треск дода буд, мисли ки най чапа шида, як кӯҳи калон чапа шида, сарес ташкил шидаги аст имрӯз. Кӯҳ ай боло треск додагӣ буд ва ҳар вақт ӯро меомӯхтанд, чӣ қашидаги аст. Ва ҳолате омада буд, ки калон шида буд, хелам уже кӯҳ бор гирифта буд. Ӯро шабу рӯз меомӯхтанд, ки чӣ шида истодааст, чӣ мешава оқибаташ. Ва гуфта буданд, ки мардума бояд эвакуатсия кунед аюҷа, набояд дар уҷа мардум бестад, яъне хатарнок аст, рафтанаш мумкин аст. Чӣ кор карданд? Накарданд. Чӣ шид? Кӯҳ чапа шид, ҳоид дар таи санги хок монд. Миллат мурд, миллат. Як чӣ қадар миллати тоҷик мурд рафт. Кӯдак мурд, модар мурд, падар мурд, бобӣ мурд, ака, додар мурд. Чӣ қадар миллат мурд рафт. Муллои мо ҷинлин ҷилин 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 дар гӯшҳои мо чӣ хонданд? Зангула заданд. Уҷа фаҳш фоҳишагӣ буд, ӯро Худо зад. Ва ҳамаи мо бовар мекардем. Ман шояд то наздикиро ҳамин гапҳода бовар мекардам. Не ки баъд аз ӯ фаҳмидан ку мара нафратам пайдо кард. Ин шайтону да ё мулло нестанд, шайтонан ё. Ё шайтонан. То имрӯза кӯмак кардан омаданд. Ҳақиқата гуфтан да тарсиданд. Чор тангада фурӯхтанд, динам фурӯхтанд, имонам фурӯхтанд, хичонам фурӯхтан омаданд ва миллатам фурӯхтанд. Мурдаи миллата бизнес карда омадагиян имрӯз. То имрӯза. Аммо нагуфтанд ҳақиқата, ки эй инсонҳо, мо мусалмонем. Мо шабу рӯз ибодати Худо дорем ва давлати мо да азон аст, шабу рӯз ибодат аст барои Худо. На иҷа ҳамун ҳолате буд, треск буд, бояд мардума мебироварданд. Гурдара имрӯз Гулдара ном дорад, Гурдара ном дорад. Номи аслиш Гулдара ҳаст, яъне ки як дарае буд, ки бениҳоят гулзор буд. Аз уҷа як ҷавони як духтар зинда мондагиянд. Шаби тӯй шидаги аст кор. Тӯй бигем, мардума нон дода истоданд, меҳмоно ай тамоми ҷо омадагӣ, шаб никоҳ хондагиянд зану шавҳара, ош дода истоданд, шӯрбо дода истоданд, нон дода истоданд, мардум да ҳама шиштагӣ. Ӯ вақто суруду базму бозӣ набуд. Коме ки мега, дурӯғ мега и гапа. Базми мо ӯ вақтаҳо модаро ҷамъ мешиданд, доира қатӣ ёрёр мехонданд. Ҳофизу калонка набуд ӯ вақту, ямахаву эстрада набуд ӯ вақту. Дутор қатӣ мардако да мардако мешиштанд, дутор қатӣ ғазал мехонданд. Суруди очата омадам, набудива дидам, хварта дидам, хатат рой кардам, и сурудои бемаънӣ набуд, ғазалиёт буд, ғазалиёт мехонданд, ғуруғлӣ мехонданд. Тӯё пештар ҳам хел мегузашт, яъне ки ин нақли бобои ма аст. Мардако мешиштанд, авқот мехӯрданд, дутор қатӣ ғазал мехонданд, занако дар хонаи худшон доира қатӣ ёрёр мехонданд. Ҳамун шаб як бачаву як духтар, ки якдигарро дӯст медоранд, яъне мегрезанд аз уҷа, дигар ҷо мераванд, ки бибин, ишқам фоида дора, любовь карданам фоида дора. Мераванд дар дигар ҷо, ҳардушон любовь любовь мекунанд, ки кӯҳ чапа мешавад, ҳама мемра меравад, ҳама мемра меравад. Ва ӯра боло треск додагӣ анами ҳодиса буд. Ва мегуфтанд, ки мардум аз ӯ минтақа бирорен, эвакуатсия кунен, мардум набояд дар оҷа бестад. Аз ана ҳамуҷа имрӯз номша Гурдара ном гирифтагӣ аст. Уҷа гур шид да, як дара ҳоли кӯҳо хамби гур шид, имрӯз Гурдара ном дорад, анаму Гулдара. Чандин ҳодисаҳо шиди хел, чандта, якта, дута, сета, чорта, панҷта, шашта. Ҳар рӯз, ҳар сол, ҳар вақт ҳамин ҳодисаҳо, яъне дар сари мардум такрор шудааст. И ҳамаш диам ғазаби Худо буда. Дар Шарорам фаҳш фоҳишагӣ буд, дар Гурдарам фаҳш фоҳишагӣ буд, дар Ҳоитам фаҳш фоҳишагӣ буд, имрӯза шидаги ҷодам фаҳш фоҳишагӣ шида истодааст, дохили пойтахтам фаҳш фоҳишагӣ аст, ки озера гаштааст. Эй инсоно, эй ҳамватано, бобои ман раис буд, дар соҳаи замин мутахассиси замин буд. Забр набошад, натровони ови ӯ замина, замин замин намешавад, болота мешавад. Имрӯза замин ана ҳамуҷа бибинед, ягон забр дида намешавад, минтақао канал дида намешавад. Дар давлати Аврупо, Польша, ман баротон навор мекунам, дар тамоми ҷоҳо турба задагианд специально, ҷое ки об ҷамъ мешавад, ҳамаи ҷода. Ина вехи доми ма дам аст, турба задагианд специально, крышка кардагианд, мондагианд. Ҳар вақто, ҳар вақт меомӯзанд, об боло ки хест, барои замина болота накардан специально аппарат доранд, мезананд, краник дора, мекушоя, ова мефуча, мепартоя. Барое ки замина бояд қоқ нигоҳ дорӣ. Агар ҳамин ова накаша, ку подвали ма ду этажа механди, хеле круглый, таи заминда ду этаж гаража, таҳ уже дуюм этаж поён минус ду нам меброя, ов меброра замин. Анаму вақтода ку овора сар метан, полный краникора, то ки овора тоза кунад, наброя, ов боло нахеза. Хидорамати Сталин скважо мезад, дар ҳамаи ҷо скважо аст, ҳаматон ёд доред. Шаб рӯзо скважора гирён мекарданд, вақт соатш мешид, гирён мекарданд, то ки ов нахеза, замин болота нашавад. Эмомалӣ чӣ кор кардеста? Эмомалӣ ба кун защита мекунад, ки и овора, и болотара ба куниш защита мекунад. Чӣ кор мекунад? Чаро дар ҳукумати мо як мутахассис, як соҳиб ақл нест, ақаллан ки бишина, фикр кунад, бигӯяд: «Эй инсоно, мо бояд пеши раҳира бигирем, мо бояд инаҷа скваж бурид кунем, мо бояд инаҷа, намедонам, забр кунем, мо бояд инаҷа Бо инаи мардума эмин нигоҳ доштан дар кор аст. Ҳаёти ин мардум бозича нест. Хуби, салом. Савол барое ки, бародар, шумо метавонед телефонтонро рост кунед, баъд аз ӯ дохил шавед. Ростӣ, дӯсто иҷа дохил шида истоданд ва то ки ман шуморо ростӣ қабул карда наметавонам, нашида истодааст. Ана, дӯстои азиз, сайти мо озод аст, суҳбат озод аст, фикр назартона озод бигӯен. Оё ин суханҳои ма хиёнат ба мардуми миллат аст ё ин ки ғамхорӣ ва фикри ин миллат аст, ки имрӯз ман мебиром, ҳамроҳи шумо суҳбат мекунам? Бародар Салмон, салом алейкум. Салому алейкум, акай ҳастам. Алейкум ассалом. Хуб, идо хати аввала. Раҳмат, раҳмат. Шумодам бовар ка, ака, иди ҳодисае, ки имрӯз дар ватан буд, дидам, бовар ки, бисёр мақсад чӣ хеле ана бо як чӣ гап, як мусибат да мусибат. Бародари азиз, аз нигоҳи шумо ба дин, мазҳаб ягон рабт дора ҳамин ҳодисаҳои шида истодагӣ? Ака, як маталае, ки мақсад то шамол нашава, мегӯянд, дарахт намеҷима. Ака, баъд мақсад мо ҳами чиза ҳами қадар сари сол, ака, насиб да буда, гуфтем, насиб да, охи ба насибам насиб ҷунбонам, охи ия мақсад, ака, парвардигорӣ мақсад чӣ хел бугум, мақсад даст надора бизана. Хай, и қадар ки мисол ҳаромиё ҳаста, албатта, ака, ба моира даю парфта наметонем, не ки охи бояд и калаш дам кардагӣ. Ҳамин гапое, ки худат гуфтӣ, скваж мо пеш майда будем, не ки ба хотири монаст, яки ҳами калазардо дар Тоҷикистон буда, скваж буд, мақсад тоза мекарданд, нигоҳ мекарданд, проверка. Ма лично ма худам ҳами геолог, геолого меомаданд, ҳамон ҷои мо дар як канал мегзара болои қишлоқати, ҳамунҷа даже шаврӯз хоб будан, проверка мекарданд. Рӯзи, валлоҳ қасам, ягон кас нест, ҳамаро клет карданд, фурӯхтанд. Ҳами вагон пагон буд, ҳамаро фурӯхтанд, нест. Ина имрӯз ки уҷа шуд, пага 100% ҳамун чизи мо мешавад. И калаш дам кардаги, ҳама мардума ба взятка омӯхта кардаги, ҳамаро балақу бозӣ. Пойтахт, бародари азиз, пойтахт ба озера табдил ёфтанаш ҳамиҷа айб, айби ҳамин раҳбаро ҳастанд, ки ҳамин колодец ҳоро тоза накардан, соз накардан, иваз накардан, пул расход накардан. Пула Рустам кайф кард, Озода кайф кард, набираи Эмомалӣ Дубайда кайф кард, асп шуда писта харид овардод. Ё гунаҳгоранд, ё ки ягон ғазаби худо дар сари мардуми пойтахт омад. 100%, 100%, 100% ҳамиё гунаҳгоранд. Мақсад население зиёд шудага, бояд ӯ колодец ҳоро бояд, мақсад ӯ канализация ро бояд ҳамаро алиш кунанд ва ҳар сол бояд, мақсад, ё калон шава. Мақсад ӯ ҳамун давраи Сталин чизе кардагиан, ҳамун мондагия ва дига справлять намекунад, конечно. Охир ғазаби албатта ба сари мардум. Барои чӣ мо мардум хапем? Муллои мо ҳама хапай, данушон духтагӣ, фақат ҳами дар дасташон гулу рақс бозӣ карда гаштиян, гулбаз карда. Ман намефаҳмам, аки ба ғазаби парвардигор ҳастаю, не ки вай справлять намекунад канализация, охи, ака, дига. Як дақиқа, бародар Сафар. Бародар, савол барои, намедонам, савол барои муҳим аст, муҳоҷиро аст, давом нест. Шумо, илтимос, телефонотона, дӯстои азизам, соз кунен, яъне як бор ҳамун гуглотонда бидроен, ҳамун ҳамин программаро соз карда дохил шавем, барое ки ман шуморо қабул кардан наметавонам. Иҷозат надодистай шуморо қабул кунем. Шуморо, ба фикрам, камера ва овозтон ай Гугл маҳкам аст, ай дурун. Шумо бидроен, як бор настройка кунед, хоҳиш мекунам аз шумо, дӯстои азизам. Бародар Сафарам, аз шумо хоҳиш мекунем, ҳамин корро анҷом битен, аз гуглтон дуромада, агар шунавидаиста бошед. Ташаккури зиёд. Хуб, бародари азиз, давом бите. Яъне чӣ бояд мекард, ки пеши раҳи ира мегирифт аз нигоҳи худат? Охи, барои Мо геолог дорем дар Тоҷикистон? Омайна, акае, ки астана гуфтестам, валлоҳи қасам, мо вақти майда будем, мактаб мехондем, ҳамин болои қишлоқи мо қати як канали калон мегзара, дар ҳар як минтақа геолог буд. Мақсад, ҳамун вагоношон мондагӣ, ҳамун урусо, ҳами то мақсад ҳами 7 сол, 8 сол, мақсад, ягон ҷо мондагӣ буд. Ҳози умуман нестай уҷа, даже иҷозат нест замини хона, уҷа мардума замин додиан ё ман намедонам. Дар Восе, яъне дар колхози Мирали Маҳмадалӣ, ҳозир аку колхоз аку проститутка кардан партофтан, ҳар ягала колхоз кардагианака, ама колхози яп як ду, колхози, намедонам, Ҷумабою, колхози Қирғизбою, колхози ҷазир кардагиан. Колхози Мирали Маҳмадалӣ буд, барое ки дар документи ма навиштагӣ колхози Мирали Маҳмадалӣ. Дар ҳамуҷа Чиқрак гуфтани як қишлоқ аста, яъне дар поёнӣ аст, Чиқрида аст қишлоқ. Болои ҳаму кӯҳда, болои ҳаму кӯҳда барои, намедонам, пахтаҳоро ов додан аст, чира, як ҳавз ташкил кардагиянд. Бисёр ҳавзи калон аст, уам номаш Қаранқил аст. Уҷам қишлоқ аст, ҳамун поён будаги хонаҳо. Ман охирон ҳамуҷа рафтам, хонаи як дӯст рафтам, битоно намай, битони хона намай. Мефаҳмӣ, бародар? Ман гуфтам, бародар, оли гӯш кун, ман гуфтам, ҳамин ов хатар дор. Ман шумо доле ози мегум, рӯзе мешава, бо ба сари гапи мо меед. Бояд имрӯз, имшаб ё ки ҳамун ова бояд поли роз холӣ кунанд ва таная наму кӯҳаку бурид кунанд, овора бироранд, яъне ки овое ки кашидагӣ аст, балчиқ шидагӣ аст таш. Агар ин корро накунад, мардум аюҷа бихезонанд, аю қишлоқ полный рост бихезонанд. Уҷам камғам нест, Крупский, Чиқрак меган, унаму дута қишлоқ ку мисли шарора мешавад. Рӯзеш мешавад, мегӯянд ки Астанаев нами гапа гуфт, барое ки уже замин уже тоқат намекунад, балчиқ я заминҷунбӣ мешавад ку, бало тамия Чиқрак, Крупский ҳамара кунам тари мисли шарора мешавад. Дута вариант аст: толи мардума мехезонанд ҳозир, ҳамин шабу рӯзда, варианти якумаш. Дуюмаш и аст, ки ова холӣ мекунанд, дастрочна кӯҳа бурид мекунанд, кӯҳа бояд поперёк бурид кунанд, турба бизананд, бимонанд, овош битровад, яъне ки кӯҳа бояд қоқ кардан дар кор аст. Набошанд, ҳамун кӯҳ мехамба ку, дусе қишлоқа мешува мерава, балота ҳама мембра мерава онамуҷа. Бародар, ҳами хонаое ки ина Профсоюз дастае ку, домои чор этажа, этажа, панҷ этажа, ҳамунҷа, ба худо қасам, ҳамун мардуми ҳамунҷа, агар рӯзам кас гӯш кардеста боша, ҳамун подвалои ҳавоё ку, бисёриёш, ба худо қасам, ман хелеш то 1 метр ова. Ман ҳамира ба чашми худам дидаги будам. Анак э, як якним сол пеш буд, ман хеш табор ҳамунҷа хона харид, ба худо, ман подвали ҳавоя дидам, кака талхакаф шидам. Охи бибин, подвали мо ду этаж чиқирай, ду этаж таи замин да гаражай. Инами подвали ма форай наҳози мефуром, нишон метавонам, бо съёмкаш мекунам, мемонам. Я этаж мефурой, бо я этаж мефурой. Агар ки на хеле баландиша бигирем, ина 2 метрӣ бигирем баландиша, яъне 4 метри дига таи замин да, ине ки аз 2 метрам зиёд, фикр кунам, 2,5 метрӣ ҳастанд дута, яъне 5 метр таи замин мефурой мерай, 5 метр таи замин мефурой. Ҳамин қадар қоқ ҳаст, ки мисли мегӯи тобистон айдарам. Барои чӣ? Барои он ки гирдои хонаи ма ина ҷои площадкое ки ҷое ҳаст, ки специально ҳамун колодецҳода туғрӣ кардагиян, бурид кардагиян, замина скваж задагиян, самотёк ов дора, сар метан. Ҳар вақт я аппарат доранд, меоранд, мезананд, давлениеро нишон мета, чанд қадар давление дорад. Баъд мезананд, самотёк мекушоянд, ово мераванд, яъне ки ова холӣ мекунанд, намемонанд ова боло хестани. Чаро имрӯз пойтахт меган, ободӣ меган, кунҷумбонӣ мекунанд? Чаро Эмомалӣ Раҳмон имрӯз шаҳрра омӯхта, геолого тамоми ҷоша бояд бурид карда, овора бироранд ай таи замин. Набоша, имрӯз пагам шаҳр чапа мешавад, дому каҷела мешавад, исм мерава, усм мерава, барое ки замин ранги Амазон мешавад. Медони, Амазон шунавидагӣ ҳастӣ? Болотаи Амазон як ови дарозай, гирду ванаш ҳама болотай. Имрӯз пага Тоҷикистон аксар ҷош Амазон мешавад, болотаи Амазон мешавад, агар овоша натрувонад, овоша набирорад. Чаро имрӯз ӯ қадар маблағи калонам, фикр накунам, талаб кунад, ки як сета чорта бурилкара мехарӣ, меёрӣ, турбора мехарӣ, меёрӣ, бурид мекунанд, як группа мезананд ва овора мебирорӣ аюҷа. Чаро имрӯз 30 соли охир мардуми қадар зери хатар монда истодааст ва ҳар рӯз мо мегӯяд, ки пешвои миллата бибин, ободира бибин, ин мактаба бибин, ин этажа бибин. Э инсон, э мардум, дар хатар монда истодед. Ман гуфта истодам, ҳамватани азизам, ту дар хатари. Имрӯз пагаку гарантӣ надора, камтар борон сахт шава ку, аксар қишлоқора мешува меравад. Имрӯз дамба надора дайро, имрӯз дайрора кофтагӣ нестанд. Дайро ку санга оварда оварда, қишлоқи мада боло кардагиай, об болои қишлоқ қати меравад, қишлоқда об болоай. Куҷо мекуна Эмомалӣ пулора? Барои ё ҷидо мешава ку пуло куҷо кадестай, ай нигоҳи шумо. Айби дина ё ки айби мардум аст, ки инами далбаёбора айкунуш намедонам, 30 сол мешава, қаҳрамонои мо гуфта гаштесан ай пиштошон. Чаро иваз намекунем ира мо? Чаро мо идея додестем, ҳадди ақал ҳамира идея намекунанд ё? Не, бародар, аслан нигоҳ кида, ина ҳамиқа мардум гап мезанад, ҳамиқа ай мисол ай ватан берун, ай дохили ватан ҳамиқа мусибатҳо. Агар ё номус дошт, ҳами ака, аслан ҳозир ман тра як гапи ганда бугум, мақсад, тра номус намебардора, пага мебурои зидди ма, мақсад, қати ма спорить мекунӣ, ки ту доказать мекунӣ, ки то что ту виноват нестӣ. Не ки беномус ҳами қадар гапҳо мегишанд, ҳами қадар ҳами як бор якташ даҳанша намекушояд. Барои ин ҳамун маънеро дорад, ки агар ҳами тоҷик, ҳами Тоҷикистон агар ҳамин рӯз нест шав, ба худо парво надоранд. Ё ҳами қадар беномусанд, ки ҳами қадар ман ҳамиш чи ака, аслан ба хотир боша, як навори худ монди, як қирғиз президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон гуфт чорта, ягон таҳавай ҳамун да ответ дод. Беномусира нигоҳ, ки як лох биромада, ту президента чорт гуфтаги, як дандон сафед накард. Ино да пул шабте, пул абтели бой кура бакунад. Иё да пул шабте дипломатои мо, ё дипломат нест, я проститут, ё фақат ҳами тоҷики капалала одам маълумат карда кишта метунад, дигарша не, дигар ана. Хоб боша, бародар, як дақиқаи Амир ки дар роҳ аст. Хоб, бифармо, бародар, иҷо одамо омадестанд, дӯсто, бародаро. Озодӣ, шумо ҳам ҳамо настройкаи телефонтона кунед, ки иҷа иҷозати қабулӣ надодеста. Бародар Озодӣ, аз шумо хоҳиш мекунем, иҷа дӯстоам зиёд омада истоданд, умедворем, ки мо сари масъала суҳбат мекунем. Бародар Амир, шумо як бор микрофонтона бикшед, садо ҳаст. Як дақиқа, шумо сухантона бигед. Ма ҳами кулли мардуми ҳами, не то что муҳоҷир, тоҷик, ҳаме ки асл даъво дорад, ки ман тоҷикам, ба худо қасам, и агар ҳама ҳами весь Тоҷикистон нобуд шавад ку, ягон парво надорад. Барои ҳамун ҳолам, ба худо, дер шудагӣ нестай, басай, биё бирем. Баъд ман, акай, аслан, ба худо, ҳами ҳодисаро ҳамрӯз дидум ку, ман 100%, иншааллоҳ, ҳами дери дер 15 рӯз пас ман дар Тоҷикистон мешам. Рафтан дар кор, басае, бас. Саломат бошӣ, бародари азизам, ташаккури зиёд барои фикру назари шумо. Шумо метавонед, ки аз Ютуб моро поделить кунед, пайгирӣ кунед ва ба дигар инсонҳо бигем, роҳӣ кунед, то ки дигар инсон. Бародар Озодӣ, шумо ҳамо читон настройка кунед, баъд дохил шавед. Ҳамватани азиз, бибиненда, мо мусибати миллата гап зада истодем, мо шабу рӯз гап зада истодем мусибата, ки кӣ оварди мусибата дар сари миллат? Миллат куҷо дад? Кира гуфтестӣ? Барои кӣ гуфтестӣ? Ту кира дифоъ кардестӣ? Бовар кунед, дӯстои азиз, мирғ мирғ аст ку, мебахшед, агар ҳамунҷо як бор майникша гум кунад ку, тухм дар уҷа намекунад, дигар ҷо намеравад, тухм. Лекин мо миллат дида дониста дар ҳамунҷо ку бо бурдаи зиндагӣ кардестем, фарзанд кардестем, фарзандонмон дар дасти ҳамун чиё супоридистем. Яъне ки калаи мирғи қарака, яъне ки фаҳмиш дорад, ки иҷа маҳиникиш гум шида, пас ния иҷа ё ягон пишик омадеста, ё ягон муш омадеста, ё ягон чизе ҳаст, ки тухмира дуздидеста гуфта, дигар намеяд, дар уҷа тухм намекунад. Яъне ки мирғ ақлаш мегира ҳамида, бибинед. Яке аммо, мутаассифона, мо мардум ҳамин қадар кӯшиш мекунем барои мардум, даромада фикрша гуфта наметавонад, фикрша надора, фикр мардум ҳурра зиндагӣ карда рафтест. Таваккал ба Худо, ҳамин малои мо дохтагиай дастҳошон, ки Худо худчай, ҳами ҳар чӣ мешавад, Худо худчай. Так шуто ҳами таваккал ба Худо карда зиндагӣ кардан бигир. Инам тари зиндагӣ доранд. Ҳамин ҳойда, короче, ҳамуса мурдиам, ҳамуса сарта хам киштантам, тай ова монди, тай лоя монди. Имрӯз талаб накар, ҳукумата талаб нака, набуру нагӯя: иҷа биё ку, геолога, чаро и замина наомӯхтӣ, чаро и замин фурӯ рафт, чаро ту, э ҳаромзода, чаро ту иҷа забр накандӣ, чаро ту дар иҷа скваж назадӣ, чаро ови замина натровондӣ, чаро замин имрӯз бало ташид? Нест одам, нест. Имрӯз ман мебурам, гап мезанам, ҳатто ки омада гӯш карданда ҳаррак намекунанд. Дига чишон бугум? Мана бародар Бахтиёр иҷа, бародар Кулоб аст, қабул мекунем. Салому алайкум, ака Акмал, хуб ҳастӣ? Ташаккури зиёд, бародар. Омадагӣ. Ташаккур, шуморо табрик. Дар кадом мавзӯъ суҳбат кардан муҳим аст? Тоидои оянда ба як сари баланд дар ватан, дар сарзамин, ба як гӯем ки чӣ бошем, яъне сари як дар сар. Дар кадом мавзӯъ суҳбат кардан муҳим аст? Дар мавзӯе ки чаро заминҳои Тоҷикистон бало ташида истоданд, дар и ғазаби Худо ҳаст ё ки далбаёбии ҳукуматҳо аст, ки бигем намеомӯзанд, амира пешгирӣ намекунанд? Чаро дохили Тоҷикистони қарак боронда ба озера табдил ёфт, одамо моҳи қапидестанд, лодка қатӣ гаштестанд? Не, бубинда, ака Акмал, замин ҳар мақсад мусибате меояд дар болои банда, аз ҷониби Худо аст, ин ҳақ аст. Не ки бояд ки ҳар як давлате бояд ки дар фикри миллатш бошад. Вай чӣ хеле ки меган, ҳозир ном мебаранд, ҳолатҳои фавқулода ё ки чиз меган, намедонам забони чӣ. Вай бояд ки пули давлата мегира, яъне ойлик мегира, вазифаша бояд ки раҳбарӣ куна, бояд ки назорат куна. Нигаҳ кунда, мо дар як қишлоқе зиндагӣ мекунем, ки ягон чиз моро залал намерасонад, алҳамдулиллоҳ, тенҷем. ГЭС буд, ГЭС аллакай рафт ё ки раҳ буд ё дигар. Ҳозир омада моро номнавис кардем, бояд бихезонанд, барое ки як раҳе ки соли шӯравӣ даба чи даба рост кардагим, аллакай ӯ раҳ готова. Дар ҳар як ҷое ки аз болои қишлоқ, аз поёнаш раҳ аст. Бахтиёр, бибин, ҳами замин фурӯ рафта истодааст, бало ташида, яъне ки иҷа ҳукуматдоро айб надора, амо ҳар чизе ки аст, Худо кардагӣ аст, хел аст. Не, Худованд ҳар ба амри Худо не, ки ё бояд ки пеши роҳи ҳамин кора бигиранд, ё бояд ки назорат кунанд, ҳар як қишлоқа назорат кунанд, ки уҷа як сол не, нигаҳ кард, Акмал, як сол об меоя, як оғили як каса залал мета, бояд ки ё мақсад ба як хулосае бироянд, ки соли дигар шояд ки 10 хоҷагӣ залал одамо бимбиранд. Бародар, бибин, бибин, ман гапи шумо як чиз бигем, як мисол биёрам. Он чизе ки Худованд дар сари тоҷик раво дидагӣ аст ва метавонад ки Эмомалӣ зидди Худованд бибирояв ва пешгирӣ кунад? Албатта ки наметавонад зидди Худо бибирояд. Не ки вай дар баъзе корош зидди Худо баромадааст, не ки дар ин коро не. Мақсад бар зидди Худо дар дин, дар мақсад дигар чизо баромадааст аллакай, не ки дар ин коро. Ин корора мебирояд, мегӯяд ки кори Худост, мурдан ҳақ аст. Он чизе ки пешгирӣ мекунӣ, аз ин маълум мешавад, ки ин ягон аз ҷониби Худо нест, яъне ки ғазаби Худо нест. Ту касал мешавӣ, больница меравӣ, ба зидди Худо кор мекунӣ? Не, албатта, сабаб мешава. И бояд ки ҳатман, ҳатман назорат кунад. Не ки ин гапҳое ки мо ҳозир мегӯем, акай Акмал, бефоидаанд. Ба ӯ одаме мегӯ, ки дар фикри миллат бошад. Ӯ одаме мегӯ, дар ин корҳоро одаме мекунад, ки қадри пула ай қадри миллату одам бидонад, ки чия. Албатта ки дар пеши ваё қадри пул баланда, миллат ҳечия. Барои чӣ ту ҳамин қасола падар модари худат, акав додари худат, аз он ҷумла болиғ шиди худат ва бигем ки ҳамира пешвои миллат гуфта овоз дода, дастгирӣ карда омадист? Ана нигаҳ ка, акай Акмал, гапи туғрӣ гуфтӣ. Ҳозир мо мегӯем, ки интихоботҳои Тоҷикистон дурӯғанд. Аз нигоҳи ман, интихоботҳои Тоҷикистон, яъне ки ба чӣ хел ба зӯрӣ ҳастанд, не ки ба овози мардум ҳаст. Мардум аз тарза овоз метаҳанд. Ман худам шоҳид ҳастам, ки мисол дар як мактаб интихобот шид, ҳамаи ҳамун қишлоқ дар Эмомалӣ Раҳмонов мақсад овоз доданд. Ризо нестанд, аз маҷбурия, барои оне ки дар уҷа ягон одамои мақсад дигар хубе нест, ки агар не вёра выбрать кунанд. Чор одами гай вайшам дар баробари ҳамин Эмомалианд, маҷбур мешавад, ки дами Эмомалӣ овоз битӣ. Нигаҳ, бахшиш, мо бояд ки Бародар, бибин, имрӯз бигем ки на қадар бачаҳо, ҷавоно ба ақл, ба фарҳанг, ба маданият, бигем, шуурнокӣ доранд, дунёра дидагиянд, бигем ки чандин сол мешавад, кӯшиш доранд, ҳамин бигем иваз кунанд ҳамира. Пас ҳамин мардум, бигем, намегӯянд, ки бес ина қай набуд, чор одам буд, ай худаш буд, чӣ кор кунем ира? Ина ҳозир имрӯз ҳаст, мо метавонем ки мисол ҳамроҳи бошем. Эмомалӣ Раҳмон мақсад падари миллат, падари чиш мега, намедонам, соло оварда, чи оварда, ба падарои мо, бобиёи моро овар навар ва ё аллакай раҳмат, мурдан рафтан, Худо раҳматш кунад. Барои лично мана Эмомалӣ ягон кор кардагӣ нест. Ҳамчун як роҳбари давлати ман ягон кор кардагӣ нест. Иша бифаҳме, ки Эмомалӣ Раҳмона аз сари қудрат бурдан вазифаи ҳар яки мо аст. Аз таваллуди 90 то ба дунё оне ки меояд. Ва мо бояд ки кӯшиш кунем, ҳавлона нашем, мақсад, саросима нашем, Эмомалӣ мо бурдаш накунем. Худаш аллакай синну солаш ба ҷое рафта, ирӯзай пагай, иншоаллоҳ, мембара, мера. Мо бояд кӯшиш кунем, ки и кӯчакаш дар сари вазифа наояд. Ина и кичикиш намеояд, и кичикиш ягон грамм эътимод. Эмомалӣ, иншоалло, ба амри Худо, ки амраш мисли амри Ислому Карим воре уқа боқӣ намондае, уже 70 рафт, иншоалло, ба амри Худо, ирӯза пагай мембарам. То мурданашамон бихра, ранг Каримов кайф куна. Ба номи Худо қасам, акай Акмал, мебинамаш, дилам месӯзад, ки синну солаш ба ҷоеро рафта, ай Худо бехабара, бар зидди дин. Пага дар пеши Худо чӣ ҷавоб мега, уша Худо худаш. Уша худаш медонад, бародар, ушта ман ягон гарантия дода наметавонам. Ман ман ҷавоби акама метавонам, ҷавоби додарма метавонам. Ҳами Худованд дар як инсон ай худаш спрос мекунад. Так что ман тайёрам барои худам ҷавоб доданам, любой хелша ҷавобша метавонам. Ман ҳастам, тайёрам, имрӯзам, фардоам, бас. Ман аз рӯзи таваллуд будам, тайёр будам, ки ҷавоб битам, яъне дар гуноҳом ҷазома бигирам, дар савобом, бигем, ки савобма бигирам. Бародар Кулоб, дар иҷа ки ҳузур дорӣ, ана ту розӣ ҳастӣ гапи ҳами бародар Бахтиёр да, ки ҳами бародар Бахтиёр мега, ки ҳар чизе ҳаст, нест, и аз ҷониби Худо аст дар сари мардуми мо? Не, бахшиш, акай, ман бес илтимос, да и гап мана мақсад вай накунӣ. Аз ҷониби Худо ҳар чи меояд, ҳақ аст. Худто медонед, ки мақсад, Худованд меорад. Не ки ман намегӯм, ки пеши роҳи мақсад ҳар як коре ки пеши роҳша бигирӣ, вай зидди Худо кор мекунӣ, яъне ки. Аз ҷониби Худо аст, агар ҳақ аст, ку хомӯш бестем. Не, хомӯш набестем. Ба номи Худо қасам, акай Акмал, ман бигем, ки як душмани Эмомалиам ҳисоб мумкин, душманшам, албатта, барое ки иқа модарои моро, иқа мақсад, бародарони моро бегуноҳ киштану мақсад вай мекунанд. Хоб, ташаккури зиёд, бародар Бахтиёр, хеле миннатдорем. Барои дӯсто дар поён зиёд ҳастанд, ино мехоҳанд фикр назаршонро, бигем, ки биган ва то ки аз Ютуб моро пайгирӣ кунен. Албатта, ин наворо, бигем, бознашр кунен, ба дигарро расонен, то ки дигар инсонҳоам бо мо пайваст шаванд ва фикр назарша дар ҳамин масъала мо мехоҳем суҳбат кунем. Бародар Магомед, салому алайкум. Ваалайкум салом раҳматуллоҳи баракату. Хуб, идо хати шуморо аввала. Ҳамаи шумоёна идои омада истода муборак ба шумо, умри дароз, сиҳати саломатӣ. Ташаккур, омин. Душмано зери по. Омин. Хуб, бародар Магомед, аз қазия хабар дорӣ, яъне ки аз гапи, масъалаҳо, саволо? Аз ҳамин қазия хабар надорам, як камтарша мегуфтед, баъд хабар. Анами пирра када мегӯм: заминҳо имрӯз лағжида, бигем, бало ташида рафта истоданд, хонаҳо чапа шида истоданд, заминҳои корамои мардум рафт, гову гӯсфандо рафт. И қарак боронда қишлоқҳоро сел зада, мара шушт рафт. Камтар борон борида буд, пойтахти Тоҷикистон ба озеро Комсомольский табдил шид. Ҳамида ғазаби Худо аст дар сари мардум. Дин, мазҳаб, ягон гуноҳ, айб дорад дар ҳамин ҷа, ё ки бигем, ки айб дар ҳамин як гурӯҳ бесаводои мо аст, ки имрӯз худшона раҳбар мекунад? Ҳамин, акаҷон, ба фикрони ман, ки ин қудрати Парвардигора якумаш, дуюмаш, ки мо аз намоз дур шудем. Овоз, бародар Магомед, овози шумо канда шид, интернеттон, ба фикрам, суст аст. Шумо як бор аз нав дохил шавед, бародар Магомед. Ассалому алайкум, Астанаев, бародари алислом. Ҳаминҷа ҳасти, бародар Кулобӣ мегӯяд, ки ба ай намоз дур шидем. Шояд мо ай забрканӣ дур шидем, шояд мо ай замин бурид кардан дур шидем, ки накандем ҳамёра, ови замина битробонем. Ака, аввал охир Худо худаша, и гапҳо 100%-ай, ака. Ҳами халқи мо ёфтан як бонаи осона, ки насиб монда будаю и намоз нахондем. Эй, ӯ кулли Тоҷикистон ҳамаш мӯмину мусулмонай. Инами як ғазаби Аллоҳро меовардагӣ, наму як бадбахти қотил, наму Эмомалиай. Агар чӣ ғазабе ки дар рӯи халқи тоҷик меояд, ба хотири нами ҷанобтон меояд, ба хотири нами бадбахт меояд. Не, ҳозир ҳамин бибинда, бигем, ки бояд мо заминҳоро бурид мекардем, ҳамун заминҳое ки ҳамунҷа ҳаст, яъне ки геолого бояд намии замина меомӯхтанд, тариша то куҷо, то кадом дараҷа тар аст. Уҷа корам кардаги ҳастанд. омондагӣ ҳастанд, омондагӣ ҳастанд. Замин тарику балчиқ шидагӣ аст да, ҳами битилтониш ку меравад, мисли ки ҳам сименти шағола мезанӣ, мобайнша шикоф мекунӣ ку, ба ова мерезӣ, пур мешава, мекаша ку, ҳам хел места ва ҳам кетман қатӣ бирасиш ку, айнан ҳамиши. Астанаев бародар, Астанаев бародар, инака Кӯлоба худат хушрӯтар медонӣ, ай Равшан то Сангов Ёхсура. Наму халқи урус, ма таваллудам 81 ай, бародар, ма ёд дорам, ки ами халқи урус канализатсияе, ки аму тарафи Сангов Ёхсу мефуромад, ами гуфтаи худат, ки ами водокачка ҳамаш буданд, ҳатто Сангов Ёхсура проверка мекарданд, наму санг шағалшам ҳатто тоза мекарданд. Ози ӯ кӣ тозаш мекуна ура? Ки як тоба кам худо, инами ба байни Кӯлоб худаш як Сангови дига, ай мачти Мулоайдар мефурояд то Сангов Ёхсура, ягон кас амура порядка намекунад, на як тозагӣ дорад, на як. Халқи бечораро хоноша бурдеста, як бор аму халқ аз замин надод, бера накард, ки наму чандин одамо ам амуҷа залал дидан, чандин хай нафаро мурдан. Бовар ки, парво надоранд. Меоянд, хай, ӯ спасателош меянд, даву оби сел чӣ кор мекунанд? Куҷои дохил ӯ спасателошам мебинӣ, тоба кам худо, худшон ел-ели ра гаштестанд. Ӯ дига кира спасать мекунанд? Ӯ ҳамаш як дурӯғ. Мо дар Тоҷикистон геолог дорем, яъне ки меомӯхтаниам заминҳоро? Нестай, бародар. Нисбати геологи хеле чизо гуфтагӣ умуман нестай. Ӯ бечора оила кана мебинанд. Агар геологам боша, ӯ геолога як суми хуб метӣ, ки ҳамун корша ба тартиб бидурора. Ӯ бечора на оила. Ҳамин рӯза ҳодисада, ки ҳамин заминҳо лағжида рафтестанд, дохили пойтахт озера шидагӣ аст, яъне ки ранги наи Венетсия гуфтани як давлат аст, дар даруни об сохтагианд, ки замини қоқ нест, як ҷуда даруни об да сохтагианд. Тоҷикистон имрӯз Душанбе неву, имрӯз Душанбера Венетсия агар ном кунем, мешавад, яъне пойтахт. Венетсия. Қати. Акаҷон, бахшиш, ҳаминҷа ки виноват, агани? Ҷаноб виновата. Э бача, ҳамун колодецҳои Душанбе, майна 2017 рафта будам, мои майда як борон гирифт. Бародар Кулоб, як дақиқа. Бародар Магомед, худи шумо кира виноват медонед дар ҳаминҷа? Ҳамин элитаи Тоҷикистон, ҳамин раҳбарои Тоҷикистон ягон гуноҳ доранд дар ҳаминҷа ё ки бегуноҳ ҳастанд? Ҳам қадар ущерби мардум, марг. Ина об пур шудааст, мисол, сарвари давлат иҷа причём ай? Мисол гирем, ина маву шумо ни причём ем, правильно? Ин қудрати Парвардигор ай. Ия специально ҳамин креслода шишта ов сур кардагӣ нестанд ку. Яъне ки иҷа Эмомалӣ ягон айб надорам, хел аст? Ягон айб надора, барои ки ӯ кори худаш дигай. Бародар Магомед, ози қатъи шумо ина бародар Фаррух суҳбат мекунад. Бародар Фаррух, камератонро кушоед, ин ҷавонмард аст, камерарам кушоед, бародар Фаррух. Салому алайкум. Ва алайкум. Бибин, имрӯз заминҳо лағжида истода. Имрӯз вазифаи ҳукумат аст, ки бояд ира геолого меомӯхтанд ва забро мекарданд, ки то ки битровонанд, ҳамхел аст, ва бурид мекарданд, скважо мезаданд, ки то ки ова бикашанд, айтаи замин скачать кунанд, партоянд, ки замин, яъне, болото нашавад. Имрӯз колодецҳоро ҳукумат бояд соз мекард пойтахта, ки то ки оби боридагира бикаша биравад. Ине бародар Магомед мегӯяд, ки айб айби ҳукумат нест, и кор кори ҳукумат нест, и ҳамаш амри Худо аст, мегӯяд. Ин бародар мумкин ҳар рӯз тамошо накунад, ҳар рӯз дар наворо набоша, мумкин огоҳ набоша. Ман якумин бор даи, бахшиш, акай Фарух, ман якумин бор дуромадам дар иҷа. Гапи ман ҳамин, ки мисол гирем, ина ов ҷамъ шуда, мисол, ягон кас огоҳ нестай ҳамида, мисол, ҳамин тарафи давлати худмонам огоҳ нестай ягон кас. Мисол, мурданмона бидонем, қабрмона барвақттар меканем. Магомед, дар куҷои худат? Ман дар ватан. Дар ватан. Дар Россия буди ягон бор? Конечно. Бибин, ҳамин Россия шаб рӯз ҳам колодецушона тоза мекунанд, ҳуй мекунанд, дуруноша тоза мекунанд, бигем, майда боша мегиранд. Қубурҳои калон насб мекунанд. Ҳамиё ки чӣ ба ҳамин кора мекунанд? Барои он ки нами вақте ки борон мешавад, ме об рава. Хай, назорат намекунанд, ҷои худ монда назорат неста. Хуяка нишон бигин. Савола додем, саволи ман, ҷавоби ман нимкола монд. Гавзан, гавзан, акай Фарух, бахшиш, гавзане. Фармо, бародар. Ман бачаи шаҳру, ман дар поворот аэропорт се бор ман рӯз мондагим. Рӯзи теҳрон худам ман мешиносам. Ҳамон поворот аэропорт таги мост як ҳаёт доим ҳамихе борони сахт шава, ҳамихе затоп мешава. Ин як ҳаёт. Як ҳаёт ҳамихела. Ина кия дар ҷа бинава? Бояд ки бикунад? Ҳукумат бикунад, давлат бикунад. Барое ки ина шаҳри Кулоб бози хелшид, пешаи Кулоб, тарафи Исфара, ҳамн куҷои ҷанг буд, уҷам кадом дамба кафид, уҷам кадом шуд. Э, мардум, шумо надидесте, ки ӯ қадар кулли мусулмонҳо, ӯ қадар мардум дар иҷа дуо дорад, дуои бад дорад, сӯ ба Худованд дуо бардоштагия. Шумо ира ягон чи учитывать карданӣ несте, ки ҳамаш дуои золим муҳоҷирое, ки дар зулм ҳастанд, сидқан дуои ба ашк дуо кардастиям, марги ӯ инсона талаб дорам, ӯ Фиръавна и ҳамаш. Фиръавн ждать дора, ки бояд ҳамишам халқ сум ҷамъ куна, ҳами чӣ балое боша. Ҳами факту далел несте, ки ҳами Худованд ҳамин ҳамаша чапа кардаиста. Шарора да чӣ шид, бародар? Дар болои як хона, дар болои як гурӯҳ, як қавм ҳам хе ғалтид. Хона рафтан, бардоштан, дуруша кофтан, бурдан дари мошина. Чӣ ҳолу чӣ гапо буд? Ай, ҳамин бохабар ҳастӣ? Замин. Фарух, туғриай, туғриай гапат, лекин ҳамин ҳозир данный время ҳамин давлати мо кӯшиш дорад, ки мисол ҳамин хонаҳои кӯчидагӣ, сел бурдагӣ, не нам Ворухта ҷанг шудагӣ, ҳамин хонаро ҳамаша гуфтанд, соз мекунем. Гӯшке, як дақиқа мара гӯшке, Магомед. Як чиза пешгириву пешбинӣ мегӯям, фаҳмидӣ? Пешгириву пешбинӣ. Намерай дар та як кӯҳ хона намесӯзад, ки пага меяд, дар тори сари чапа мешавад, ё ки дар лави дарё хона намесӯзад, ки пага мешува, мебараш. Ина ё пешгириву пешбиниянд. Ин чизоро давлат мекунад. Ба воситаи чӣ мекунад? Ба воситаи геолого, ба воситаи муҳандисо файрод мекунад, мега: ҳисоб кунед, чӣ хеле мумкин ҳамиҷа хона сохтан, мумкин аст хона насохтан, ё ки пага агар чӣ қадар борон мебора ҳамиҷода, мо вобаста ба ҳамо пешгириву пешбинӣ кунем ҳами чизоро да як фалокат ная ба сари мардум. Ғазаби Аллоҳ қабул кунед, ғазаби Аллоҳ, ғазаби Аллоҳ. Гӯш кунед, ӯ ғазаби Аллоҳро як тараф монед. Ӯ Аллоҳ, ғазаби Аллоҳ ине, ки Аллоҳ моро илм додагиай, Аллоҳ моро илм додагиай, ки моро истифода барем, зиндагӣ кунем одамворӣ. Охи, ака, гапа туғрия. Ҳамуна специально ё Имомалӣ, ё бачааш, ё ҳамин халқи тоҷик худаш ова дамбара ҳуй намекунад ку. Гӯш ки, гӯш ки, Эмомалӣ дар сари давлатай, хазинаи дар сари давлат дар дасти Эмомалия. Чӣ ба Эмомалӣ муҳандис намеёра, ки бибинаву соз куна, пешгирӣ куна ҳамин чизоро? Чӣ ба бачаи Эмомалӣ муҳандис намеёра? Чӣ мегӯй? Ҳамин хонаҳои кӯчидагида ҳамаш да помощь бурдан додан. Гӯш ки, помощь баъди мардум помощь чӣ дар кораи мардум? Девнаи чи як гапо ина мезанед, садқа томбишава, ки помощь бурдоди. Сумуша намедонам, акай Фарух, лекин медонам, ки биринҷи, гӯшту ҳамаша бурдан додан. Бардоштан осона? 70 000 сомон да ту хона та обод мекунӣ? Як гапое мезанем, ки помощь, помощь буд, маҷбура помощь дар кисаи худаш надода, ки мо мақсади мо ки ҳамон суми давлата дуруст истифода барад. Давлат сум надошта боша, чӣ кор кунад дига? Сум надора ҳамин давлат. Сум дорад, аспи 200 000 доллара мехара, аспа бара бифурӯша, бия мардума. Ҳоли намо, ҳоли гуфтӣ, ки ту дар иҷа нести, гӯшт ту участник ҳамҷа нести ту. Ака, ами ози ма соз мия. Хушу омадеста. Аз танаи. Як дақиқа, бародар. Бибин, агар давлат сум надошта бошад, чаро аспи набераи Эмомалӣ писта мехӯрад? Чаро дар аз Дубай асп мехаранд, чаро Рейндж Ровер сувор мешаванд, чаро последний модель мошино, чаро Эмомалӣ кортеж қати раҳ мегардад, чаро Озода кортеж қати раҳ мегардад, чаро Рустам кортеж қати зиёда аз 40 мошин, яъне ки дар дохили Душанбе Озода ва Эмомалӣ рӯзи дароз раҳ мегарданд? Агар давлат сум надошта бошад, пас чӣ мехел кортеж қати мегарданд? Охир мегӯянд, ки ҳамин муҳоҷиро зинда бошад, сума рӯи кадам мегира, як пара задан мегира. Охир дига чӣ кор мекунад? Ҳамиша бугӯ. Ҳама медонад, ки ҳамаш суми муҳоҷирои ҳамин 10 миллион одам, чанд миллион. Ҳози агар якта муҳоҷир падар модараш дар сум рӯӣ накунад, ку банкҳо банкрот мешаванд вақту. Бародар. Қасам, банкҳои Тоҷикистон банкрот. Ман нафаҳмидам, тадам ис рафтӣ, баъд аз ин тараф ӯ тараф обозӣ кардӣ, рафтӣ. Гӯш ку, Магомед бародар, як беҳтарин чизе ҳаст. Гӯш ку, иштирок бикун, буро, будро, дигариш будро, просто гӯш ку, сухан гуфтанда успеть мекунем, бародар. Дар ҳамин ҳолат Эмомалӣ айб дора, ҳамчун бигем вазиру назира, парлумонт, ҳамаи ҳамино ҳамин дебил ҳастанд, яъне ки ҳамино бесавод, беақл, бемафкура будагишона нишон метанам, ё ки воқеан ҳамино бесаводанд, беақланд, бемафкуранд ё ки не? Агар гуфти ҳамин гапо, ки агар беназоратӣ кунанд, ҳо, гунаҳгор. Агар назорат Бибин, бародар, як наврӯзӣ мекунанд ё ки намедонам, як барнома, як соли навӣ, як чӣ мекунанд, яъне ки медонӣ, чӣ қадар расход мекунанд дар о. Эмомалӣ зану гудакша меёрад, дар уҷа рақс мекунанд дар болои трибуна, то ки ай поён бачаҳо фишта кашанд дар дафтар занош. Эмомалӣ дар ин роҳат мекунад. Ки ҷо шидӣ, бародар? Бародар рафт. Хоб, бародар Озодӣ. Астанаев, ман камерама хомӯш мекунам, ҳамиҷа нав шом кардистам, ҳамиҷа. Бародар, салому алейкум. Бой мегум ва дохил мешавӣ, худат бест ҳамиҷа, барои нараки худат ёра камкам суфкуф накунӣ, нашидиста. Микрофон там бикш, бародар, ки Иншалло, суфкуфи аз тарафи Аллоҳ мекунем, суханои Худо кардӣ, сидқа нест. Тамом, микрофон та хомӯш кардам, бародар. Ана Озодӣ, салом алейкум. Салому алейкум, бародар. Умедворам, ки хубу сиҳат, саломат бошем ва идоқати шумо. Алҳамдулилла, шумоам. Ман 100% бо шумо розӣ, ки кумитаи табиатшиносӣ ин ҳолат ба айбдор, ин ҳолат ба пурра айбдор. Барои чӣ? Барои он ки аз буҷаи давлат ҳар сол маблағ ҷудо карда мешавад барои ин корҳои, барои пешбинӣ, барои ҳар як офатҳо, лекин фасодзадаҳои ҳаромхӯро ба манфиати худ ин пулро истифода мебаранд. Дар ягон кунҷи Тоҷикистон ин пулро сарфакорона сарфаст намекунанд. Бародар Озодӣ, бибин, агар дар ҳамин замине, ки имрӯз лаж чӣ шид, яъне ки бало ташид, агар дар ҳамин замин забр меканданд, яъне ки чиқириша 5 метр, 4 метр чиқир карда, як канал меканданд чанд ҷо, ҳамин оби замин метровид, мебромад, мерафт, яъне ки як дута сета скваж мекандан ай ҳар ҷо, ҳамин оба мекашидан ай таи замин, бало ташиданӣ намемонданд. Ҳамин замина имрӯз мелеш ҳамтари бало тамешид, мерафт? Не, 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 ҳатман бояд ҷарӣ, яъне чуқурӣ, ки аз ҳар тарафи баландӣ бояд чуқурӣ кашида шавад то поин, ба як, масалан, кӯл ё дайро бурда шавад, ки ба маҳалла, ба хонаҳо зиён набиёрад ҳамин обе, ки аз боло мефарояд. 93 фоизи давлати мо ин кӯҳистон, оби зиёд дорад. Ҳама об куҷо мерад? Пастива мерад. Хонаҳои мо пастинда ҳамтуне. Вақте ки об аз боло поин мефарояд, ту пеши вая гирифта надакор. Ҳатман то қадри имкон, то қадри имкон. Бояд важо канд, бояд. Албатта. Када истода. Албатта, албатта. Имрӯз зиёна кӣ дид? Зиёна ҳамун халқи бечора дид, халқи бечора. Имрӯз пойтахт гӯем, ки як ба озера табдил, Венетсия шид. Душанбе неу, Венетсия. Одамо ба лодка гаштестанд. Мо агарам лодка бихарем, айс пас ба лодка бигардем мардум. Дар ҳамин ҳолат ҳамин ҳукумат гунаҳгор аст ё ки ягон ғазаби Аллоҳ ҳаст, ки колодезҳо маҳкам шида, об пур шида? Не, ин ғазаби Оллоҳ не де, бародар, ин ғазаби ин ҳамун кумитаи Экологҳо айбдор, кумитаи эколог, яъне табиатшинос. Колодезҳоро бояд тоза мекарданд, яъне ки қубурҳоро иваз мекарданд, бигем, як заводи қубур месохтанд, як тоҷир да иҷозат медод ва аз ӯ давлат харидорӣ мекард, ӯ қубурҳоро насб мекард, то ки овҳо ҳамун тровида ба қубур, ба дайроҳу ба дигар ҷойҳое ки, мигем, обрав равона карда мешид, ки имрӯз пойтахт бубинда. Ҳами давлати мо да як ду ҳафта пеш як ҳафтаи ровно ку подряд борон боридагӣ аст, шабу рӯз 24 соат ку борон боридагӣ аст, яъне 86, 84%, бигем, борон буд да. Ҳамин диам хеле нишон дода истод да. Ҳамин борон, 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 бигем ки без остановка борид. Шояд ягон вақт ягон ним соат, як соат борид, бигем ки остановка шида боша, аммо без остановка ливень задагӣ аст, ҳам борон, ҷола, дар охир барф ҳам зад омада, не ки ягон ҷои асфалт, ягон ҷо об ҷамъ шидагӣ нест. Ҳамаи ово ҳам хел ба ҳамн колодезҳо хишру рафтан, ягон ҷо ҷазир шидагӣ нест. Як ҳафта без остановка борон задагӣ аст. Чаро и давлат ягон ҷо чапа нашид, нағрамбид, балота нашид ва Тоҷикистони мо як рӯз борон бориданда пойтахт ба Венетсия табдил. Ин рӯза дар даври Союз, дар даври Союз ҳамон вақто дида баромадагӣ буданд, ки чӣ кор бояд кунад, чӣ гуна ҷарӣ, чӣ гуна канал кофта ҳамин воқеа рӯй надиҳад. Ин кор Тоҷикистон ба ҳар сол мешуд кохе, ҳар сол мешуд, ки борон меборад, барф меборад. Барои чӣ дар даври Союз ҳамин корро набуд? Чӣ ба Сталин ай Кремл шишта ғами тоҷика мехӯрд, скважина меканд, то ки нами ҳодисаро пеши раша бигира, балота нашава. Имрӯз Душанбе дар дохили пойтахт шишта, бари пойтахт ё ки дохили пойтахт ба Венетсия табдил ёфта, бари пойтахт, бигем ки, замини ҳавор, ягон ҷар нест. Уҷа камерода дидестем, ҳамн замини ҳавор ҳамта ғулуб гуфта ғаламбида рафтестайда балота шидестудаси аслан. Ин ҳамаш ба айбдор кумитаи табиатшинос, яъне экологҳо айбдор, ки аз бюджет пул мегиранду. Эмомалӣ айб надорад? Эмомалӣ бояд ина назорат кунад буд. Кумитаи ҳамин, чӣ гӯям, амниятиҳо бояд ина назорат кунад буд, ки маблағе ки аз бюджет ҷудо карда мешавад ба ин корҳо, ба куҷо рафта истодааст, ба киссаи кӣ, бояд назорат кунад буд. Албатта, ҳамаш айбдор, ҳамаш айбдор. Оқибат мардуми оддӣ азоб кашид. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Шумо метавонед моро дар Ютуб пайгирӣ кунед ва ин наворо бознашр кунед ба дигар дӯстон ва ҳамватанон, то ки имрӯз мо дар сари ин қазия, ин масъала бояд мо суҳбат кунем ва дар ин қазия, дар ин ҳолат ғалтидани мардуми тоҷик кӣ айб дорад, бояд мо пайдо кунем. Мо ту бояд пайдо кунем. Хуб, як дақиқа, бародар. Ана Салмон бародар аз ватан, шумо аз дохили ватан ҳастед? Салому алайкум, бародар. Ва алайкум салом. Шумо аз дохили ватанед? Бале. Хуб. Мехостам дар ин бора як маълумоте диҳам. Мақсади боришот солҳои охир ин ҳама нерӯгоҳҳо бисёр шуданд, ба ин мақсад боришот бисёр мешавад. Аввалан бояд мақсад аз дигар медонистанд, ки боришот бисёр мешавад. Вақте об дамба хӯрд, буғ шуда абрана борон меборад. Бояд пешрафтӣ мекардан, пеш аз ГЭС сохтан туннелҳо, шоби ҳамун оби боришот абрана ба ГЭСҳо биёяд, на балки ба кишоварзон, ба шаҳр. Мақсад ба ГЭСи Роғуно сохтан, уже Душанбе қариб аст. Албатта ки боришот дар Душанбе мешавад, ин буғ шуда абрана ба Тоҷикистони худмон, инчунин ба Қирғизистон залали худро расон, борон зиёд шуд. Ин ҳамаш ба фикри ман аз ҳисоби нерӯгоҳҳо бисёр шуданд ва фикри мардумро накарданд. Мефурӯшанд сумша и обратно дар кисаи худшон, ба халқ ҳеҷ ёрдам нест. Хуб, дар ҳамин ҳолат худи ҳукумат айбдор ҳаст ё ки нест? Эмомалӣ Раҳмон ба Бале. Бояд пешравӣ, пеш аз сохтани нерӯгоҳ бояд фикри халқи мардумам мекард, медонист, ки боришот мешавад. Ва чандин бор ки бародарон гуфтанд, ки яъне пойтахт зери об монда истодааст, ҳам хел аст, пеши аэропорт ва Бале, барои он ки Чаро тасмим нагирифтанд, ки дар ҳамин ҷа як, гӯем ки, як системае ки бибинда? Ман як бачаи қишлоқ ҳастам, бародари азизам. Дар ҳамин Полша ман як хизмат кардам, дар ҳамин мардуми Поланд як хизмат кардам. Як рӯз ҳам хел бисёр боришот вазмин омад, ҳамон қадар ливень омад, ки бовар кунед, колодец о успеть накардан кашиданда, баъд таи подвал о дарафт об. Ҳамин таи подвал и мада об рафтагӣ аст. Агар ҳамин ҷози ман наворша биёбум, ман съёмка мекунам. Бигем, ки мошино як хелеш таи об дамон. Баъд аз ӯ дар калаи ман як идея омад. Ҳамин дур омадам, хайрият, мошини ма дар берам буд шаб. Баъд дар калам як идея омад. Дидем, ки пожарный омадан, насос ора включать кардан, кашида истодан. Баъд ҳамроҳи пожарный ҳамо шиштум, суҳбат кардам камтар ва дар барош пешниҳод кардам да: бибин, мисол, ҳоҷатхона да унитаз аст, меҷиқӣ, ов мерава, ов ки холӣ шид, иҷа кушода мешава, поён аст, барое ки вақте ки ов пур шид, поплавок мевардора, меҷиқа, ов маҳкам мешава, аи зиёд дига ов наметавад. Ман пешниҳод кардам: бибинед, яъне ки ҳамин чизе ки як унитази оддӣ аст, агар мо ҳамин рози ҳамин қадар пожарный ро сарсон саргардон кардем, ин ҳолатҳо мешавад. Намешед, ки ҳамин подвал а ҳамин як кунҷакша, як кунҷака, мисол, як ҷубор мекандем ё ки чиқир мекандем ва ҳамин вех труба мемондем, ҳаминҷа поплавок мемондем ҳамхел ва дар боло тока туғрӣ мекардем. Дар ҳолати ов омад, дари чиқирӣ ов ки пур шид, поплавок а мевардора ва ҳамун сим мевардора, мебара, дари, бигем ки, соединить мешава. Соединить кишид, автоматӣ насоси поён кор мекунад, ҳамин ова скачать кардан мегирад, то ин ки ова пуршавӣ намемонад, ова скачать карда берун мепартояд. Яъне ки ҳамин тавсияра додам. Вайра кашидам дар як дафтар. Гуфт, ки дар дафтар шайдирни пожарный мошин овард, гуфт, ки ирамада кашида будем, чӣ хел бояд ин система шавад. Баъд ҳамура кашидам, чиқир, мисол гирем, инаиҷа, мисол, труба мешава, бари труба қатъи ҳамун насоса, мисол, ҳамун баланд, ҳамун як стойка мешава, мисол, дар боло ток мешава, ҷои соединить мешидагӣ, поёни ҳамида поплавок мешава, як чандта чиё қатъи об ки омад, поплавок а мевардора, онҷо соединить мекунад. Соединить шид, насос кор мекунад, насос кор кард, ова мекашад. Ҳамира ман системаша ҳамхе кашидам, додам ку. Гуфт: «Ай киҷое?» Гуфтам: «Ай Тоҷикистон». Баъд интернет да зад, дид Тоҷикистон, гуфт: «Я горный место, шумо да ин системо аст?» Гуфтам: «Не, ман просто ҳамин вақти ҳоҷатхона рафтам, гуфтам, ҳамин поплавок а ҷиқидам, ов холӣ шид. Вақте ки ов холӣ шид, ҳамон чи поён шуд, и кор кард». Ман ҳамин идея дар сарм омад, барот пешниҳод кардам. Имрӯз, бигем, ҳамин давлати Поланд ё ки ҳамин системаи пожарный, ҳамин наздиким даст, мешиносамаш, имрӯз разработка кардестан ҳамин чиза. Бояд дар подвал ҳо ҳамин чизҳоро установить кунанд, на всякий страховка, яъне страховой бояд ин чизҳоро установить кунанд. Имрӯз ҳамира дар болош кор карда истоданд. Агар гуфт, ки агар проект и мо бигзара, маблағ ҷидо шава, яъне ки мо тура наградить мекунем, барои идея додагӣ мо тура отблагодарить мекунем. Ман гуфтам, ки барои ман чи дар кор нест, самое главное муҳим аст. Бибин, намешавад, ки ҳамуҷа ҳамун мост ҳама вақт ҳамин ҳолат мешавад ва таи ҳамун моста, мисол гирем, як бассейн ворӣ, мисол, квадрат карда меканад, оҳан мемонанд, решётка аз як тарафаш, ҳамун ове ки меояд, бассейнда ҷамъ шава бояд ва дар ҳамун ҷа вехи ҳамун чӣ қатӣ як труба мемонанд, насос мемонанд, электрикӣ ҳам хел ташкил мекунанд, мемонандаш. Хоб, колодец карда натонистанд, ҳамунҷа мемонанд. Дар ҳолати боришот чид, бассейни тада ки, мисол, ҳамун колодец и тада ки ов ки омад, пур шид, мераса токда, насос автоматик кор мекунад. Насос ки кор кард, ова кашидан мегирад, яъне труба қатӣ мезананд, як тарафи поёнӣ мепарад, ҳамун ова кашидан мегирад, намемонад ова дар ҳамун поён пур шидан, ова кашидан мегирад, меброра, мепартояд. Чанд қадар ов омадан гирифт, мекашад. Як чизи оддӣ аст, барои миллион дар кор нест, миллиард дар кор нест, просто ҳамун ҷара як чиқрак мекунанд, яъне ки шояд ки, мисол, 500 литр об мерафтагӣ чиқир мекунанд, дар ҳамун чиқир труба ра рост мекунанд, насоса мемонанд. Ва ҳам хел стрелкаша мемонанд. Ҳамун чизе ки ов ки омад, пур шид, ура соединить мекунад, ҳамин чиза ҷур мекунад. Ҳеҷ қиинӣ надорад. Вақти боришот шид, ки дар уҷо ов омад, у насос автоматик гирён мешавад, тамом ова кашидан мегирад, то бигем боришот бас шидана, то ҳамун поплавок поён омадана, то охир омадана. Поплавок ки ҳамун поён шид, ӯ автоматӣ мепартояд, тамом. Чӣ қиинӣ дора ҳамин? Бале, бале, ин аз нигоҳи ман ҳамин хел аст. Ин мардуми худмон одат кардаган, мегӯянд, ин кори Худо аст, Худо медонад. Ин ҳолатҳо раҳбарият Эмомалӣ Раҳмон ва гирдувана айб дора ё ки надорад? Бале, бале, 100% айб дорад. Бояд инро пешакӣ, пеш аз ин мақсад, дар дигар давлатҳо бисёр боришот мешавад, дар Русия, дар чин, дигар. Чиба мардуми мо боз ҳамёра ихтиёр мекунанд? Ай тарса ина ки всё равно мемурдиянд, ина всё равно таи ярч мемондиянд, всё равно таи ов мемондиянд, всё равно таи кӯҳ мемондиянд. Ҳамин ҳолатҳо шидестан, мурдестан. Ҳамё ай мурдан тарсидестан ё ай чӣ тарсидестан? Аслан мардум чиба интихоб кардестан ҳамё? 30 сол мешавад. Мардуми мо ҳозир Раҳмон Россия рафт барои мигрантҳо. Мардуми мо аз ҳеҷ наметарсад, аз мурдан, аз ҳеҷи, фақат аз як чиз метарсад, аз гуруснагӣ. Вақте шикамшон гурусна шуд, баъд мехезанд, дигар ҳола надорад, хеш табор дигар. Бародар, ростӣ, дар поён хеле одамо зиёд омадан иҷа, бародаро. Паноҳи Худо. Худо нигаҳбони шумо боша. Ва дар Ютуб ҳатман моро пайгирӣ кунен ва бигем ки поделиться кунен, лайк монен ва дигар ҳамватано дохил шаванд дар иҷа. Фикру назари ҳамватано ҳар якташ муҳим аст, новобаста аз синну соли ӯ. Ва ман хоҳиш дорам, эшону муллои Тоҷикистон, эшону муллоҳо ба ном бидроен дар иҷа. Ҳамара бори Худо медозен, иҷа биен, суҳбат кунем, ку айби ки аст: айби Худо аст ё ки айби элитаи Тоҷикистон? Ана Ҷовидон, салом алейкум. Ваалайкум салом. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Азиз, хоб, мавзӯътон хеле мавзӯи хубай, хеле мавзӯе ҳасте, ки дарди миллатай. Бояд даи Мусибат сари миллатай. Бале, и проблемаи ҳукуматай. Бояд ира ҳукумат, ба фикр андешаи ман, и проблемаи ҳукуматия. И пеш аз ҳама бояд ҳукумат ира чорабинӣ кунад. Вақте ки мо хурдсол будем, дар он тарафҳои мо хеле каналҳоро меканданд, чиқир меканданд. Як гуфти гапҳоя, 15 метр воро ё 10 метр воро хеле баландӣ мекунанд, ки ҳамун ов дига он ҷода ҷамъ нашавад. Ов мебиромад, мерафт, хеле овзанӣ набуд. И ҳози нав омад, я сабабе ки ҳамун дайроани пур шидагиан, ҳамун заброани ҳама пур шидагиан, аз сабаби ҳамун дига. Чанд ҳасти, бародари азизам? 28. Дар ҳамин 28 соли амарат ягон бор дидӣ, ки дар дайроҳо, дар забр, дар дигар каналҳо ягон тракторҳо тоза кардиста бошанд, кор кардиста бошанд, техникаҳо, ягон геологҳо дар оҷо омӯхтеста бошанд, замина, скважора тоза кардиста бошанд? Ҳамин чизоро дидӣ ягон бор? Хато накунам, то солҳои 2003, чор дидагим. Баъди севу чор исан умуман ягон трактора, ягон скватра дар дурун дайро ё лаби канал дидагӣ нестам. Ҳамун мардуми бечора, ҳамун чанд қаре ки ҳамун хайна заброи майда боша, ба бел, ба кедман чун тоза барои пахтаву махтаву чиёшуна мекарданд ба даст, рӯшноӣ. Хеле тракторбозӣ набуд. То соли 2003, чора буд. Ҳамун як раиси ҷамоат меомад ё як чиё меомад, мақсад ки тоза мекарданд. Не, хеле сумҷамкунӣ буд ай мардум, ягон чӣ набуд. Ай буҷети давлат, ки солҳои на 2003-у чор, ба фикри назари ман, агар хато накунам, ҳамун солҳо вазъияти Тоҷикистон хеле душвор буд, не ки буҷет ҷидо мекард. Ҳамин буҷаи давлат куҷо шида истодааст? Аз нигоҳи худ, чаро дар ин корҳо ҷидо намешаванд? Куҷо шида истодан ҳамин пулҳо? Налоги мардум, света фурӯхтаистанд, тамоми кора кардаистанд, куҷо шида истодан ҳамин? Анамира бояд ҳукуматиё бубурӯянд, айҷа суҳбат кунанд, ки Неҷа мо савол шуне, буҷети ҳами давлат киҷо шид, барое ки солҳои тақрибан айнам ай 90 то 2003, 2004 ҳами ҳодисаҳо буд, кор мекардан, ки аму душвор буд. Аму соло буҷет ҷидо мекард. Барои чи ин соло да ҷидо нашид? Мо ҳамин корҳое ки анҷом дода истодем, ҳамин корҳои мо ягон грамм хиёнат ба миллат ҳисоб мешавад аз нигоҳи Ба нигоҳи ман, шуморо ку бояд дар китоби қаҳрамони номои ҳар як ками мухолифора бояд нависонда кунанд. Ба дарди миллат танҳо, ба фикри ман, ами одамои мухолифоанд, ки мисол мо агар дар пайравии шумо ҳастем, мисол нашидем, мо мехоҳем, ки аъзои гурӯҳи шумо шем, ба хотире ки ман ба фикри худам, андешаи худам кардиям, раи ҳақ анами раҳай, и хеле раи ҳақ дига нестай. Ҳози моро террорист биган, экспертиз биган, хоини миллат биган, мо якумш на як вазорат дар дасти мо нест, ки мо хиёнат ба он миллат ё ба ӯ вазорат кардӣ бошем. Дуюмаш, мо сухани ҳақа мегем, ки дили вора ҳами гуфти гапҳо, суханои мо корча мезана, гуфти ҳамун гапҳои худмон. Ба ҳамун хотир во мора чанд статьяву чанд хиёнат мегӯянд. Вале бояд ҳар як ҳамин бародарое, ки муборизе, ки суҳбат мекунанд, бояд оянда дар пеш ба баъди сари Раҳмонов касе ки бияд, роҳбар шавад, бояд ҳамин бародароро дар ҳамун китоби қаҳрамонӣ нависонда кунанд, ки 30 сол роҳбари кишвари Тоҷикистон мардума ба офат, ба Русия аксарияша ҳисоб кунем, дар як солша ҳар як муҳоҷире, ки меяд Русия, ина ба фикри ман, тақрибан 500, 600 нафар мурда роҳӣ мекунад Тоҷикистон. Ина бестем фикр ки ҷавонай, ҷавонай, меяд, зан мегирад, Тоҷикистон меяд, дига ӯ шароит надорад. Меяд дар Русия, ё зани 3 моҳ зиндагӣ кард, ё як сол зиндагӣ кард, вале ӯ зинда меравад, намеравад, дар дасти худо. Инде ки мо чандин таоша дидем, ки зан мегиранд, меянд, ҳаминҷа мурдошона равон мекунанд. Дар иҷа сабаб дар чие, ки ҷавони 21 сола, 20 сола, ҷавона, ҳичира надида, мия ба марг дучор мешавад? Хиёната ки карда истодааст? Ҳамин мо карда истодем ё ки ҳамин ҳукуматдоро карда истодаем? Конечно, ҳукуматдоро. Мо чӣ хиёнат кардем ё шумо чӣ хиёнат кардем? Сухани ҳақа гап мезанем, баъд мо хиёнат мекунем. Биен, сари як масъала як устол да бишинен, суҳбат кунен. Ина биян, ина дуруни эфир биян ё наиҷа биян. Мо ани фикр акиҷа ма тақрибан ма 100% ҳукуматиёра хиёнат ҳисоб намекунам. Уҷа ҳаму гирд ванои хичона одаме ҳастае дар дуруни ҳукумат, ма дидагиам, одаме ҳастае, ки против ҳамиё кор кестанд ҳамуҷа. Мо мегаем режим. Як чиза бибин, агар хоҳӣ, зангиш мезанам. Ма дар розыскам, ма дар розыскам. Хонаи мо мешаванд, ҳамла мекунанд хонаи мода, мегӯянд, ки куҷо да ҳаст, дар Сирия ҳаст, дар дигар ҷо ҳаст. Мегӯянд, ки не, дар Аврупо ҳаст. Мегӯяд, ки мада номероша битем. Номерои мара метан хонагиро, мегӯяд, ина номерош, марҳамат, занг. Моҳ мегзара, занг намезанад, 3 моҳ мегзара, занг намезанад. Хонаи мо занг мезанад, куҷодай бачата, бугӯ, бар бигарда. Ха, оча мега, номероша додум, занг намезани. Не, дата бугӯ. Ма гуфтум, оча, ма гуфтум, номероша мара, номероша мара дод. Ма дар розыскам, ӯ мара ҷустуҷӯ дорад. Зангиш мезанам, айма мегирезам. Бале, и гап 100%, барое ки ба сари мо омад, ака, оли шумо. Ма гуфтум: е бача, ту пагон дорӣ дар сари китифат, садқаам пагон кунад. Бовар кун, ман дар ҷои Эмомалӣ бошам, ки якам рӯз тура дафт мекунам. Душмани ма ти, гуфтум, ӯ дигаро нест. Наход ту қатима ошкор суҳбат карда натонӣ. Мегӯм, биё, гуноҳи мара бугӯ, айби мара бугӯ. Мега, ту хиёнат ба миллат кардагӣ. Миллат гуфта чира мефаҳмӣ? Мафҳуми миллата бугӯ. Мада наметавонам мафҳуми миллата буга, пагон дора, намедонам. Эй инсон. Мо инамиҷа 100 бор рӯзи дароз дар эфирем, як инсонеро дар ҷустуҷӯ метӣ, ки ӯ инсон дар куҷо будани ӯро намедонӣ, киҷодаст, чӣ хел пайдо кардан та намедонӣ, баъд ӯро дар ҷустуҷӯ метӣ. Мо рӯзи дароз дар эфирем, фейсбукомон фаъол аст, намедонам, ютуб каналомон фаъол аст, номеромон фаъол аст, ҳама фаъол аст. И чӣ хел моро дар ҷустуҷӯ додесай, бо ма да ҳайрон. Мара чӣ мековӣ дар ҳолате, ки ман агар ганда бошам, ман хиёнаткор бошам, биё ина эфирда суҳбат кунем. Чӣ ба ҳукуматиё наметавонанд биён суҳбат кунанд? Фақат наму дар толорошон мешинам, мегӯям, хоини миллат аст, хиёнат ба миллат кардагӣ аст. Майли, хайна, ман хиёнат кардам, аммо ту паданалат биро, агар қатъи миллат гап зохӣ. Чаро ба дарди миллат тавошида наметавонӣ? Чаро ту Қадар гирдада яташ будро, Рустам не, Эмомалӣ не, Шорух будро, инамиҷа будро, кани ина обычный шаҳрвандо суҳбат. Ман пешниҳод дорам ба ҳами авангарошун. Ман ба фикри шахсӣ, ман дар гурӯҳи ҳамн авангаро, то ҷое ки ман маълумот дорам, маълумот гирифтагиам, суҳбат дорам, ягон тай амун нафаро ягон фарзанди хеле ҳукуматӣ нестай. Дар ки ҷои як бечораи камбағала амуро овардаган, шомили ҳамун гурӯҳшон кардиян, мебуроран ҳаминҷа. Баъд ман хоҳиш мекунам, ҳамин модераторҳои шумо, баъд ҳами барномаое, ки шуморо пеш мебаранд, ман хоҳиш мекунам, аввал манзарат мехоҳам, баъд дим хоҳиш мекунам, ки ҳамво саводи кофӣ надорам. Хоҳиш мекунам, қативо вақт вақта ман баъзе вақт гӯш дар Ютуб тамошо мекунам, вақтона шумо сарф накунед. Амво ҳамин яде саволи надонист, ҳат бераш, ки як кас дига, як галаструк дорш бия, на яка шикам пеш пеш мегарда, ана во биян, суҳбат қативу. Чаро шумо Ти ютубора тамошо намекунӣ, ба фикрам. Не, тамошо. Мо ҳам галаструк дороша вақти дар ҷаласаи саҳа, яъне ОБС, вақти даромадем, ҳамун галастругош қати гап мезанем, аз уда дида як зан хуб аст. Аз уда намефаҳми ӯ чӣ мега, мегреза и тараф омада, мега, телефонотон чишми мора мезана светаш. Е бача, ту арӯси чӣ тохи? Хай, биё иҷа, дар хонат 24 соат свет дорӣ, мардум свет надорад, светот чишмотона назад, а не ки свети телефон чишмта мезадааст. Хай, светча мекишем, съёмка мекунем, биё ина, майли, хирам биёя. Мегрезанд мисли занворӣ. Худи Эмомалӣ омад дар ҳами Чехия, бародар, дӯсто рафтанд, мисли зан мегреза. Фаронса омад, Париж, мо рафтем пешаш, чорни ход қати грех рафт. Зана ё гап зада наметавонанд, ё фақат дар ҳамун толор мешинанд, баъд мегӯянд террорист, экстремист. Хай, биёхи, мардак, бор ина гап занем дар давлати ободу аврупоӣ. Хоб, иҷа фикри бародар Юсуфа мешунавем. Ятимов, Ятимов, Юсуф Ятимов. Баба, ака. Салом алейкум. Ва алайкум ассалом, ака. Ами чӣ бугум, ҳам фикрҳои маро худат медонӣ, ман ранги худат фикр мекунам барам. Хай, чӣ бугум, мардумам лабай. Яхела фикр мекунем. Охи, ҳам хеле, ака, ина бехай бугум гапома, ба бубурум. Амрӯз атама занг зам, амоам мега, ки хай, ҳодисаи табиия, худо каеш. Ох, гӯш кунед, ами худоам ка бошаш, намеге намоз намехонем, рӯза намегирам. Ами Эмомалӣ масҷидҳоро маҳкам кард, ки шумо бирен намоз бихонед. Хай, худоам тартон накунад. Ишнам ами и вазъиятам, ай ин нуқтаам назар кунем, Эмомалӣ гунаҳгорай, ай нуқтаи маам назар кунем, ай нуқтаи ами фикрҳои ма Астанаевам назар кунем, Эмомалӣ гунаҳгорай. Шумо ами як гапҳое мезанед, ина хай, ҳодисаи табиатай, мо чӣ кор кунем, обомай. Ҳами гӯш кунед, ай ҳамаи чиз Эмомалӣ чиз дора, фаҳм, чӣ бигӯм, ҳамин сари давлатда Эмомалиай, аммо Эмомалӣ бояд биёра специалистҳоро. Ятимов, Ятимов, бибин, бибин, вақти офат зана, худо гунаҳгор, вақте ки дар кӯча гил бишнонанд, наврӯзӣ шава, ин ташаббуси Эмомалия. Хел мефаҳмонда. Вақти ҷанг буд шава, ҷанга Эмомалӣ буд кард, ҷанг шава, худо ҷанг дохт. Ова, барои ҳами калотона, мардум, гӯш, ҳамҷа чанд одаме ҳастай, калотона кор бифармонен, худо. Хо, ҳамаи чи ба амри Худоай, не ки бо Худо моро ақл додай, фикр додай, ки ҳамро истифода бурда зиндагӣ кунем. Худо, Худо, чӣ хел бугум, ова офаридай, баҳр офаридай, не ки бо туро ақл додай, ки бигир, лодка бика, корабль бика, баъд бира ба дарни баҳра, баъд бира, ки бо ғарқ нашай, бимбирӣ. Ина хеле чизоро додай. Худо села офаридай, не ки бо туро ақл додай, ки пешгирӣ ай сел бика, чиқирӣ биканда, об ба ӯ тараф бирада, хоната набара. Бибин, бародари Ятимов, бибин, Худо инсон офарид аввал. Худо аввал инсон офарид, ҳам хел аст. Баъд Қуръона роӣ кард барои инсон. Метавонист, ку Худо прямой ҳамин инсона программаи Қуръона дар сараш бизана, роӣ кунад. Ҳичам мешидо, метавонист. Не ки Худованд баъд Қуръона роӣ кард, ку мисол гирем, инаи хел зиндагӣ кунем, инаи хел зиндагӣ кунем, инаи раҳа биқапем, инаи кора кунем, ҳам хел аст. Бо ҳамин чизе ки Худо офарида боша, аввал ку мода ақл додагӣ аст, ку Худо ҳаминро гуфтагӣ аст, пеши раҳша гирифта мешавад. Аш бикан, забр бикан, ҳамуҷара бикан, замина овуш битрова. Замина ки овуш натровиду, конечно, балота мешавад. Ха, ки мардуми моро ҳами, чӣ хел бугум, ҳаме умумали бесавод мон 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 дигаам хеле фикр мекунам, бахудо, зиқ мешава. Воқеан ҳам боиси чи айда дилшикастагӣ ай, ки ҳами мардуми мон таре, бахудо, ҳами ин ҳами хеш табор ма кам кам ина кам камак хеле калошон дози як чинимчи дроместа қачун гап мезанам. Ҳамин наворора рӯе ки иншолло ки тамошо ку бугам. Салому алайкум. Ба ҳамин фикр розӣ ҳастӣ, ки ҳамаш ғазаби Худои, гунаҳгор Фиръавна, Фиръавни ҳозирай? Худованд Фиръавна офарид, и қавмшам офарид, ҳамоқа кӯтоҳ ақл дод, ки аюда зиёд ақл нагиранд. Не, ҷура, Худо ҳамара яхела ақл додагиай, дар пеши ҳамаон интихоб мондагиай, кадом шахс. Барномаода иштирок дорӣ шабу рӯз, акай Муҳаммад Иқбол? Ака, ма масъалаҳои динӣ дар ягон баҳс намекунам, ма динӣ уқа хуб нестам. Манам уқа олими дин нестам, бародар, кам беш ҳами ай кӯча таълим гирифтагӣ, мана кӯча таълим додагиай, ютубу ҳами куҷои. Барое ки мо бидонем, ки суми кисаи моро кӣ медизда, шарт нест мо олими дин бошем. Ҳами чизи оддия фикр кунан дар кора, ки ҳами давлати мо сумои налоги моро аз темомалия бояд бия соз кунад. Мисол, туалети мо вайрона, бояд як усто биёра, созиш кунад. Дар кор нест барои дин надонистан ё чӣ. Просто чӣ ба Европада, чӣ ба одамои Европада мусулмон нестане, ки ҳама хушрӯ зиндагӣ дорад, масалан, ё ки дар дига Америкада чӣ ба хеле Тоҷикистон ҳамаш мусулмонане, ки селмон зистай, чизмон. Значит, иҷа гап дар бораи Худову дар бораи дин нест, иҷа гап дар бораи ақли мардум. Худои, бародар, рӯзишав, Худованд нақшаи ҳамира, Худованд ҳама донои донотарин аст, нақшаи наққошкаш аст. Ӯ барвақт нақшаиро кашидагиай, чӣ хеле ки ҳамун Фиръавнам кашид, бурд, бурд, охир дар баҳр ғарқш кард. Ирам ҳамин нақшаш ҳамун хеле, ҳамун хел омадааст, иншаалло. Рӯи вая бин, пеш муқоиса ки 10 сол сурат, ҳозира сурат, ҳамаш дуои бади мардумае, ки унао бехона мондагиан, хонаҳоро чапа кардаистиян, ҳамаи ӯ дина. Дар ҳам навори акаи Муҳаммад Иқбол як мард даромад: «Э мардак, мо ҳама мо ҳамиҷа мардем. Марда чӣ дараҷа даъвадид кунӣ, ки ӯ зор зор гиря куна, ӯ дуо куна, ай Худованд Аллоҳ талаб куна: Аллоҳ, Аллоҳ, несту нобуд кун, Аллоҳ, дар шаби қадр, охирон шаби қадр тоқиш дина буд, дина ҳамин дуоро кардеста». Мегӯй, дуои як кас не, як касш наход, ки Худованд ҷавоб натиҳад, Аллоҳ ҷавоб метиҳад. Бародар Фаррух, бубинда, мардуми Доғистон, чечен, яъне 3 миллионанд ва тамоми миллион, тамоми дигар дунёро ҷавонош, ҳатто ки тоҷикоро ҳам мебинем дар Россия, яъне ки худшона стили доғистонӣ мекунанд, ришошона, бигем, причёскаошона, раҳгардишон, русия ҳам гап зананд, чун ҳамун ранги стили лаҳҷаи доғистонӣ карда гап мезанад, то ки барои ки фахр аст. Агар ислом ба зораву ба нолаву ба гиря, ба гадоӣ мешид ку, ислом ин қадар паҳм намешид. Ғурури ислом, ғурури саҳобаҳо, ғурури ӯ инсонҳо буданд, ки мисли мардуми Доғистон, ки бигем, ки хеле овозаш, яъне ки ризқша дар дигар кас надоданаш, багем, ки дигар душманаку болои сари як мусулмони дигараку зулм карданӣ намонданаш, яъне ғурури наму ислом дунёро мусулмон кард. Гиря не, зора не, ислом ба ҷангку сари мардум наёмадааст. Ислом ба гирьяву зора наомадааст. Наме, уже дардаш омада, уже аламаш када, уже дардаш омада, намедонад чӣ кор кунад. Дои сағира камбағал, муҳоҷир. Бовар кунед, дуо ку, дуора мерай, дар сари қабр мекунӣ, одами мурдагӣ, ӯ дунё дай ку, мегӯӣ: «Худованд, амира азоби дузах наҷот де». И дунё да ку, и ҳамаш ку, бовар кунед, худфанкунӣ аст. Ман қадар ту мегӯям, ман ислома ғурурша дӯст медорам. И фикри андешаи хитай ҳақ дорӣ, фикри андешата гуфтанда. И бо ай тарафи ман, фикри андешаи ман ай, ки Худованд ризқи рӯзӣ медодаги, Аллоҳ худша ҳамаи нақша мекашдаги. Иншаалло, ба хости Худо ҳамин кор мешава, ҳамин золим нест мешава, ҳамаи муҳоҷиро, ҳамаи бародаро ҳама. Ака, гӯш ки, мо ба як дақиқа гӯш ки. Савобо сураи Қуръон, ягон дуо пора намедонистанд. Аввал хусусами Холид бин Волид ягон сураи чи намоз хонда наметонист, не ки ай ҳамада бисёр ҷоҳоро забт кардан ҳама одамай. Барои ҳам бисёр бояд амал кунанд дар кора. И хеле дуо кунем, бишинем, хел хеле ҳам мардума бифаҳмонем, ки ҳам Эмомалӣ диздай, ай мо медизда. Ина вору хабур дода кохи ма бо воруха додак. Бародар Ятим, бибин, бародар, ман масҷид мерафтам. Аз вақте ки дар дохили масҷид гиря кардан асар кардан, нолиш кардан асар кардан, ман нарафтам. Медонӣ барои чӣ? Барое ки ҳар як табиат дар як инсон ку влиять мекунад, залалат. Барое ки ман бачаи кӯча будам, бачаи ғурурӣ будам, бачаи номусӣ будам, кора мекардам, до конца мекардаги инсон будам. Уҷа рафта, рӯз то рӯз худма бинам ку слабый шидагием да, яъне ки раҳмдил кардестай мара, бигем ки инами ғурур надодестай. Масҷид ғурур наметад, ислом ғурур надодестай. Барои ман як чиз додестай: гиря кун, нола кун. Ӯ амри маъруф мекунад, бояд ман бишинем, сутун да калам азан, Худо, ёрдам кун, ҳамтаре кунам, бишинем. Не, Худо ақл надодааст. Ман ба ғурур бошам ку, любой инсон бибина, ки як мардаки мусалмони ғурурӣ аст ку, любой инсон ку мегӯяд, ки ман ислома қабул мекунам. Бибини ғурура, ма қатъиё гаштам дар инҷа, мега: «Чӣ кор мекунем ёра?» Ман бояд неё қатъи бигардам, хеле шуҷоъ шам. Ман чӣ хеле гуфтесам ку, 3 миллион мардуми Доғистон аст, ғурури ӯро дида ку, тоҷико хичонам тари тақлид мекунанд, тоҷико ра мегарданд, лаҳҷаям тари гап мезананд, мехоҳанд ҳамтарӣ бошанд. Даже дар як хел ҷо хичона тоҷик намегӯянд, мега кавказец мегӯянд. Барои чӣ? Барое ки ғурури ӯро дида кадестанд. Ҳамин ғурури ислома дида ку, ними дунё ислом шидаги, мусулмон шидаги аст. Ғурура ки медиданд, ки шермардое гуфт ҳаму гапо, марди ислом ку. Як инсон дар рӯз сарзамин чишмша қатъӣ нигоҳ мекард ку, чишмша кофтаи пишти сараш бироварда гирифта ку, дар пас сараш часпонда мемонд, мегӯ: «Усра нигоҳ, исра не». Инаи ғурура дида ку, мардум мусулмон шиданда. Мо бояд қатъинаи брато бошем. Як инсон дар мо хиёнат кунад ку, инаё меян, пишти мо да местанд, мо қатъиё местем. Ғурури ислом дунёра ислом кардагиаст. Гирьяш не, гирья не, ӯ ба зурӣ намешавад. Ба зурӣ мешид, Раҳмонов метавонист када бибинда, мешкана. Ба зурӣ, ба зулм любой чиз мешкана, ислом ба зулм шидагӣ не. Ман ҳама омӯхта истодам да, камкам меомӯзум, нигоҳ мекунам, ба ғурур шидагӣ. Номус, номуси мусалмонӣ дар масҷид гиря кардан ҳеҷ ҷо намебарад. Ман барои масҷид нарафтам, гуфтам: «Биё, гумш кам милора ки бовар ки чӣ гап аст». Одама дар мардак на, ябора занак мекунанд, мепартоянд дар ҷа, яборам гиря меша, мегарди дар ҳамиҷа. Хуб, бародар ки Якимов, ягон сухан дошта бошед, бифармоед дар бораи замино. Иншолло, ки иҷа бародаро ба чеҳраам омадагӣ ҳастанд, аз як лав бигем, ки ино рафт, ҷавоб хеле. Ҳамн қашан мегӯм, ки мардуми худмон, ки як камтар калотона кор бифармонен. Гуфтаи Бек Сабур, ки Бек Сабур буд, ки буд, ҳамуи аз Эмомалӣ буд, чӣ буд, хисраш буд, ҳам камтар китоб бихонен, анализ кунен, бифаҳмен, ки айби Эмомалӣ айби худо неста, айби бачаҳое ки сумтон дар ҷое, сумои шумо дар ҷое, ҳамура калотон кор бифармонед. Тамом, инам хага. Саломат бошед. Ташаккури зиёд, бародар. Ҳамватанои азиз, бознашр кунед. Воқеан як масъалаи муҳими доғи ватан аст ку, одаморо мебинӣ, 400 нафар шиштагӣ, айб нест. И ватан дигар тоҷикҳо дар дахолат надорад. И мусибат мусибати тоҷикистонӣ нест, фақат ҳамонҷо отвечать мекунад. Эй, ба Худо, шарманда. Ана, хуб, бародар Умар, салом алейкум. Умар. Умар, салом алейкум ва салом. Саломи гарму ҷӯшон ба бародарони гиромӣ. Хуб, идом борам. Як саволи худро ман ҷавоб мегӯм, бародари азиз. Ай масъалае ки ами полиси худмон ба шумо занг намезанад, сабабаш ана ай сари мо гузашт ами коро. Баъд одам равон кардем, ки хайна мора гунаҳгор кардем, ина статья дадем, террорист, балову батар. Чӣ ба занг намезанад? Хайна мо ҳам худмон занг мезанем, сабаб дар чия ки ҷавоби моро намегиранд? Ана о ҷавоб гуфтанд, ки вақте ки мо қатъи ӯ суҳбат мекунем, баъд ӯ дар шабакаҳо мепартояну моро шарманда мекунанд, мо командиро аз боло моро ҷанг мекунанд. Ана ку худо бигирад твори милисара. Агар ту полиси босавод бошӣ, агар дар ӯ шабакаҳо қатъи ҳамин террористо суҳбатҳои хушрӯ кунӣ, боодобона рафтор кунӣ, вазифаи худро иҷро кунӣ, ман фикр мекунам, ки мардумам аз ту хурсандай, командири туам, мухолифам. Ина бесаводии полиси худмон нигоҳ кун. Як мухолиф ба ҳамун пост мегзарад, ҳар ки сардори пост и сум додагиай, мо бачаи кадом назоратчиай. Ина солдат медава, мега, ки ин ҳамун мухолиф буд, мега, гумш ки нарасенш, мега, комеда дар корай, ҳамун сари кор бикуна. Ин гапҳо барои Рустами Эмомалӣ. Ина дӯстои ту, ина полисои ту. Найхел масъалаи овзанӣ мутахассис надорем, бародар, ҳама баромадагиай. А кадоме ки ягон ками ним ҳози савод дора, мега, ки амиҷара об меданам, ура мегӯянд, ту худоӣ, ай киҷо медонӣ? Дар Тоҷикистони мо пури пур боша якта дута мачитай, боқимондааш ҳамаш кабинетҳои амнияти миллиай. Ҳамворам дарс метаҳанд ҳар рӯз. Чӣ гапе шава, кори худоай. Худованд нигаҳбони ҳамаи шумо. Ташаккури зиёд, бародар Умар. Хуб, ҳаминҷа ман чандин бор аз шумо метавонед, ки аз Ютуб моро пайгирӣ кунед ва бознашр кунед. Ҳаминҷа бародар тоҷик, ман бовар ки як садо буд, чанд бор овозтонро маҳкам кардем, бикушодем. Салом алейкум, тоҷик. Салом алейкум, акаи Астанаев ва тамоми мардуми тоҷикӣ, ки миллати тоҷика дӯст медорад. Ҳаминҷа қазияҳо: чаро Тоҷикистон пойтахт ба Венетсия табдил ёфт? Чаро замини ҳаво бало ташида фурӯ рафта истодааст замин ҳаминҷа? Акай, гап занед, акай Астанаев, шумо то охир гап занед, ба мо сухан мекунем. Не, шумо бифармоед. Як савол ҳами аст: дин, худованд, мазҳаб ягон айб дорад ҳаминҷа? Чӣ айб аст? Айби ки аст, ки хел замин фурӯ рафтеста, пойтахт ба Венетсия табдил ёфт? Акнун аз рӯи фикру ақидаи шахсан ман ҳамчун сарбози ватан будам. Ман ғайр аз худам ду бародари, ки мо аз як падар, аз як модар шидагем, мо сарбози ватан будем. Мо се бародарон, ҳар се бародаро дар қушунҳои сарҳадӣ хизмати ватанро ба сари баланд, ба рӯи сурх адои хизмати ватан кардем. Дар ҳақиқат, ман не шуморо мегӯм, ки шумо ҳақиқат гап мезанед, не ҳукуматиёра. Барои чӣ ки ана як рӯз дар ҳамин як, ман дар гурӯҳи 24-ам нестам, ман не дар ягон гӯем гурӯҳҳои муқобили ҳукуматам, дар ӯ гурӯҳҳо нестам. Ман як фарзанди ҳақиқатгӯи миллатам. Дар ҳамин ҷа як, дар ҳамин ҷо ман дар шахсияти касеам расиданӣ нестам, акай Астанаев. Ман Ман дар шахсияти не ҳукуматиён мерасам, не дар шахсияти шумо мерасам, не дар шахсияти ягон мардуми дигари тоҷик. Он каси миллати тоҷикай, он каси миллати тоҷикай, ман аз рӯи присяга м, аз рӯи қасамёдам бояд ҳимояи ӯ миллати тоҷик макунам. Ман дар ҳақиқат дар ҳамин ҷанги Ворух худам дар шаҳрҳои ҳамин ғарибӣ қарор дорам. Ман шароите надоштам, ки ман хезам, равам ва модар миллати худро ҳимоя кунам. Ман аз ин дар ҳақиқатан афсӯс мехӯрам, ки ман шароите надоштам, ки ман рафта ҳимояи миллати, ҳимояти модар ватан кунам. Савол мумкин аст, бародар? Бемалол, акаҷон. Бибин, гуфтӣ, ки аз рӯи присяга, яъне ки ҳимояи миллат ва ватан. Бале, акаҷон. Хоб, аз рӯи присяга, яъне қонун, савол, сарбози дар ҳолати дар дохили зиндон ҳамватанои ту кишта шидан. Ин ноҳаққиай, ака Астанаев, ин ноҳаққиай. Ту бояд ҳимоя мекардӣ савганди худ. Акун аз рӯи ҳимоя мекардам, аз рӯи савганди ҳарбӣ ман бояд ҳимоя мекардам, на ки ман ҳамчун сарбоз. Шумо худтон хушрӯ медонед, сарбоз он чизе ки афсару он чизе ки рутбаҳои ҳарбӣ, ки болотар аз афсароне, ки қисми ҳарбии мо доштанд, он чизе ки онҳо медонанд, мо сарбозон намедонем. Шумо ҳам ин ҳамиҷа ҳақиқата гап занед, ака Астанаев. Ман савол дорам, кӯтоҳ кӯтоҳ савол дорам дар шумо. Шумо ҳамо то қадри имкон кӯтоҳтар. Хоб. Поймол кардани ҳуқуқи Тоҷикистон, яъне бояд ҳар як тоҷикистониро ҳимоя кард. Вақти Раҳмонов ягон ҷо дахолат надорад ва поймол карда, бозори занака кашида гирифта ва духтари ӯ занака таҷовуз кард, яъне тамоми интернет ва дигар ҷоҳо ин чизо паҳн шиданд, чун аз рӯи савганд, чаро ту дифоъ накардӣ? Ака Астанаев, ман барои саволи шумо як ҷавобтон мегӯм. Ана ман барои ин чиз, ин чи факту далел надорад, ки муҳтарам ҷаноби олӣ ягон зани тоҷики моро мақсад таҷовуз ба номусаш кардагӣ бошад. Не ки дуюмаш, анаку метонем, ки ман савол бутам ба шумора. Як дақиқа, ман савола туғри кунам, барое ки шумо нафаҳмидед. Ман ҷаноби олӣ нагуфтам, ман гуфтам хисарбачаи Эмомалӣ Раҳмон, хисарбачаш. О, хисарбачаш я бадбахтай. Ана ҳамчун айрӯи савган, яъне маълумот дори худат, ки чанд духтара дар минтақаш таҷовуз кард ва бозори ӯ занака кашид, ай дасташ гирифт ба қаги ба зурӣ. Ҳамчун сарбози ҳамин ватан, айрӯи савганд, чаро ту ҳамватанро дифоъ накардӣ? Акаҷон, ман ҳатои хизмати ман 2 сол буд, ки 2 сол ай ман, 2 сол ай якам, 2 сол ай дигим акам, мо 6 сол хизмати адои ватана, мо дар қушунҳои сарҳадӣ, мо ҳимояи ҳифзу буми ватан қати гузарондагем. Вазифаи мо ин чӣ набуд, ин чи вазифаи қушунҳои хушкигард, Вазорати корҳои дохила буд. Барои чи инҳо намекунанд? Мо вазифа дорем, ки сарҳада, сарҳади ватана ҳифзу бум кунем. Мо дар ин корҳо мақсад бигем, ки фуки худмона бизанем. И якумаш. Дуюм саволи ман, анаки як савол ба хита, акаи Астанаев, мумкина? Мумкина як савол, ака Астанаев? Бале. Ана дар шабакаҳои Ютуб мебурояд, ки инҷа аз номи Худованду аз номи Аллоҳ Таоло, Расулу Аллоҳ мегиранд хучона, муллоҳое ки мебуроянд, ана ба ина нафсониятшона ба зани мардум мезананд. И якумаш, и чиёра шумо гап намезанед. Дуюмш ин ки, ака Астанаев, дар ҳамин як эфири шумо ман в курсе будам, ман ҳамин ҷара, мақсад бигем, ҳамин ҷара наблюдение доштам. Як қирғиз баромад, шабу рӯзи ҷанг дар границаи, дар сарҳади Ворух буд. Шумо гирифтен, аз ҷое ки бигӯен, ки шумо ҷанг бихоҳен, мо ҳам ҷанг мекунем, на, шумо гирифтен, ҷаноби олиро ин хеле тов доден, ҷаноби олира дар сари ҷаноби олӣ гапа бурден. Не, ака, мебахшен, ака, мебахшен, ака. Каси дамак Гумшам боша, ина сирм кинен, ага не, шумо ина хеле, шумо ҳақиқата намегин. Ака, диден, охи, шумо чӣ хеле ҳақиқата ба гардан намегирем, бародаро. Ман бародари шумоам, ман чоплюс нестам, ман бародари шумоам. Ман гуфтаистам, не, ман тарафдори ҳукуматам, не тарафдори шумоам, ман тарафдори ҳақиқатам. Не ки инҷа як хел чоплюсои шумо шиштагиам, мара чоплюс гуфтаистам. Хоб, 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 хаб кардам. Я алам хаброндаш наметонем, тариши дестем. Як бачаи кап нигоҳ кунам, як инсон хизмат кардаги, як дастойна йигити, як одам диромад, дохил кард, гуфт дохил ки дохил кардам, хай, гуфт ҳами гапа, як эҳсосотӣ шид инсоно. Шумо ҳози қадима суҳбат, яъне бобин, дӯст истодаги аст, мехоҳад савол битан, ишора карда истодан, гап занам. Ман гуфта истодам, ки неҳоли бестен, то ки бародар суханша дар ма буд кунад. Бародари азизам, шумо биён, савол бибин, якта якта савол, якта савол бидед, ман ҷавоб додам ва якта савол дига бидед. Хоб, гап нест, акаҷон. Ҳами сарбози ватан саволтон. Сарбози ватан тоҷик, бибин, ин дӯсто барот савол битиян ё ки худи шумо мада савол метиҳед? Кадомша қабул? Ман савола шумо да додам, ака Астанаев. Ман ка вақти ҷавобам мегирам, майла, саволам бутан. Ман шумора бо ина ин дуюмбора мегӯм, ки ман не тарафдори ҳукуматам, не тарафдор, ман тарафдори ҳақиқатам. Бародар, биё, гудак накун, беча калони инҷо хизмат кард. Бибин, ту як ябора чанд савола додӣ, ман нафаҳмидам савол. Аслан гуфтӣ, муллора гап намезанӣ, ки динора гап намезанӣ, қатъи дин зино мекунад, чико мекунад, айноми дин. Бале, ака. Якташа бугӯ, якта якта савол. Ҳамин якум саволи ман: барои чӣ шумо муллоҳое, ки аз номи Худову Аллоҳу Расули Аллоҳ гап мезананд, мебироянд дар ин ҳамин шабакаҳои интернетӣ, қатъи занои мардум зиноҳ мекунанд, шумо ира гап намезанед? Дуюмшин, ки як қирғиз дар ин ҳамин шабакаи ин ҳамин хели шумо, прямой эфири шумо дохил шуд, шумо нагуфтем, ки мо барои ҳар як ваҷаби марзу буми ватан мо хунмона месупорем. Ака, ва Аллои қасам, ин охирон гапма мегӯм, ва Аллои қасам, то охирон нафас ма қатъи ин ҳамин се акам, ки сарҳадбон хизмат кардагиям, ва Аллои қасам, се нафар мебурем, то охирон нафас барои ҳар як инам хеле миллиметри замини ватанмон ҷанг мекунем. Ҳамон, бародари азиз, ҳамон, бародари бес, микрофон гӯш кунам. Гуфте, ки чаро, бикш микрофон, гуфте, ки чаро аз дигар кор намебуродем, гапш намезанем. Ва ман дар пештар қатъи суҳбат кардам, гуфте, ки яъне ки ҷаноби олӣ доказать нест, ки ҷаноби олӣ кора кардагӣ аст, яъне ки доказать нест, ки ҳамин инсонҳо подставе чидагӣ нестанд, далел надорад, ки ҳамин инсонҳоро маҷбур кардагӣ нестанд. Ман чандтоша факт, далелоша дорам. Духтари ӯра бурдагӣ, дар уҷа условия мондагӣ, ки мо тра съёмкат мекунем, камера мондагӣ, ҳамин корро ози дар ҳамин ҷа ҳамин сценария бозӣ намекунем, духтарта таҷовуз мекунем, дар ҳамин ҷа худат пушти зиндон мерай. Делаошон тайёр, дар чишмошон нишон додагӣ аст, то ки ӯ инсон маҷбур шидагӣ аст анами саҳначара бозӣ кунад, гӯё ки дам дохтестай, гӯё ки қичоқш мегирад. Бибинда, хонаи як инсон да Съёмка ра бибин, ай чор тараф съёмка мешавад. Дам айси мегира камера, дам айси мегира, дам айси. Кӣ метавона хона як инсон бидурояд, чор камера насб кунад? Кӣ метавона? Яъне ки анами нишонаи анам подставить аст, ки ӯро маҷбур кардагиян, ай чор тараф камерара мондагӣ ҳастанд, то ки ин корро анҷом битанд, съёмка кунанд. Съёмка ра бибин: ядам айси мегира, нишон метаҳад, ядам ай поён нишон метаҳад, ядам ай боло нишон метаҳад. И чӣ хел хона аст, чор камера насб шидагӣ? Эшон намедонад, ки дар хонааш чор камера насб шидагӣ. Хонаи шахсии худшида ки даромада, чор камера мемонад. Яъне ки бибинира, бародар, яъне и факт нишон медиҳад, ки иам тӯҳмат аст дар ҳаққи як инсон. Маҷбур кардагӣ ҳастанд, ки то ки ба ин кор даст бизанад. Вақте ки агар мо ёра факти далелиша бировардем, мо ёра статусе бигем, ки ҳамон инсонира статусе бигем, олими дин будааш ришат мекунем, 0% ш мекунем, мардуми оддӣ ва мегӯем, ки инсон олими дин нест, ин инсон динӣ нест, ин дина намефаҳмад, инам хеле ахмақ аст, дигареро қабул накунем ва условия мемонемш, ки яъне ки як бор дига такрор кардӣ, даф зиндон мере. Як ҷо дар номи дин гап задӣ, ту дина позор кардагӣ, ту дина яъне дигар хел нишон додагӣ ба мардум. Як бор дар як ҷо айноми дин гап мезанӣ ку, кинҷи зиндон мере. Яъне условия қатъӣ. Дар бораи қирғиза гуфтӣ, ки бояд ман қирғиза бугӯм, ки ман мезанам тура, биё бизанем. Дар ҳолати оташ аст, ман чаро дар болои оташ бензин бирезам, вақте як инсон меҳмон шидаги аст дар барномаи ман? Ман чаро зидди бемеҳмон ноҳурматӣ рафтор кунам? Идиимаш ва и гапа гуфтан вазифаи Эмомалӣ аст, ки бибурӯя бигӯяд, ки мо қатитон до конца мезанем, то ин ки заминмона нагирем. Изҳороти Эмомалӣ бояд бута, ира ман не. Ман то қадри имкон намехоҳам, ки на як ҳамватани ман захмӣ шава ва кушта шава дар ид, дар Рамазон. Ман намехоҳам, ки байни мо мусалмонҳо конфликт боша, дигар инсон аз дигар тараф бихандад. Ман ҳамчун сиёсатмадореро гуфтаистам. Ман мехоҳам, ки ҳамин аввалаш ба хубӣ ҳал шава ё ин ки ба гандагӣ ҳал мешиданӣ бошад ку, ҳамин корро баъди Рамазон дамонемаш. Вале як санъаткор омадагӣ ку, туйда мезана, мезана, мега: «Ака, мефора туй зур бигзара?» Мега: «Шарақи дига биёр». Мо мезанан, мега: «Ака, мефора туй гарене бигзара, девона бигзара?» Мега: «Шарақи дига биёр». Мезана, маст мешава, мега: «Мефорад, ака, туй девона бигзара?» Мега: «Ҳафтаи дига мон, ки ҳафта ма состояние безеб бада и ҳафта». Яъне ки ин моҳ моҳи Рамазон буд, состояние ҳамаи мусалмон дар ибодат буд ва дар ин ибодат хун резондан дар моҳи Рамазон, ман инро дуруст намедонам. Яъне ки ин нодуруст аст, чи аз ин тараф, чи аз ӯ тараф. Гарчанд агар болои тоҷико, ними замини тоҷикоро меомаданд қирғизо, байрақ мезаданд, тоҷик мо агар хеча мусалмон ҳисоб мекард ку, хаб мекард, меистод. Баъди Рамазон баъд гап мезанем, да як коре кардӣ, баъди Рамазон гап мезанем. Хаб мекард, меистод ва баъди Рамазон баъд мехест, мегуфт: «Акиҷа биёку, гап занем». Ана баъд майдон мебиромад, баъд мебурд, байрақа дар Бишкек ҳам мезад ку, ман чанд қадар форад, нам қадар ҳетет мекардам. Не ки ман ин чиза дар ҳами Рамазон нахостам. Барои ҳамон бигӯем, ки ба хубӣ қабул кардам қирғиза. Ва Раҳмонов неправ аст. Раҳмонов на танҳо душмани қирғиз, балки душмани тоҷик аст. Чӣ қадр тоҷика кишта истодааст. Ман намешавад, ки гуфти ҳамон гапҳо, бихезим, Раҳмонова пуштигирӣ кунам, бугум: «Не, ин зур аст». Барои ҳам, бародар, на ӯра хафа кардам, на миллат ма хафа кардам. То ҳамун масъалае овардамш, ки ҳамин ҷанги ҷидол ҳозир нашавад. Ҳамин ҷанг карданӣ бошӣ, баъд агар наворҳои дигари маро гӯш кардагӣ бошӣ, яъне дина суҳбат кардагӣ навор ма агар гӯш карда бошӣ, ман дар уҷа яъне условия ма гуфтагӣ ҳастам. Ман хеле йигитам, ки чем беномус зиндагӣ кардан, ку лучше зиндагӣ накунам хуб аст, чем ватани ма ку дар дунё мазоқ буда гаштанаш ку, ҳам ватан набуданаш хуб аст. Ин ҳами курдо ватан надоранд, тенҷанд, саршон бедард гаштаистанд. Яъне ки бибин, ин ки хуб аст. Ман гуфтам, ки агар дар ма бошад, ма аввал 6 моҳ муҳлат метам, тамоми созмонро ҷамъ мекунам, ба хубӣ, яъне ки по-братски, ба ҳамсоягӣ ҳал мекунем масъаларо. Агар байни 6 моҳ ин масъала ҳал нашид ку, созмонам самолёта сувор мекунам, роиш мекунам, дигаршам роӣ мекунам, полный рост, боевой готовность. Ман худам ҷанг эълон мекунам: ё ман мебарам, байрақ ма дар Бишкек мезанам, ё ӯ биёра, дар Душанбе бизана. То ли Тоҷикистон ай байн мерава, то ли Қирғизистон. Условияи ма ҳамин аст, бародар, ту просто намефаҳмӣ. Мо ҳам хеле беномус, ма кусокбозӣ намекунам, ки қа замина ма ҳозир бигирамаш, фардо баъд бо қувва пайдо кунам, бо история биган, бо биян замина бо тоҷик кишта шава. Бо не, ҳамин як ябура: ё ки Тоҷикистон полный рост Қирғизистон мешава, ё ки Қирғизистон Тоҷикистон мешава. Дига иҷа на Путин ёрдам мекуна, на Америка, ҳеҷ ка дига ира кус пасад карда наметавонад. До потери, до последний зану марди бояд тоҷикистонии мо ку бояд бихезанд, гудакш бояд ку бизананд до конца. Ё ки война дута чиз дорад: то ли проигравший, то ли выигравший. Война сеюм ничья надорад. Коме мега, ки ничья аст ку война, ӯ ошибка мекунад. Барои ҳамо, бародари азизам, и буд, бигем, ки чизи ма, яъне условияи ма дар ҳамин бора. Ва ҳар кори ма карда бошам, барои Рамазон кардагӣ ҳастам, бародар, ба хотири ҳурмати Рамазон. Барои ҳамо, саволи дигар дошта бошӣ, бародар тоҷик, бифармоед. Ман, акаҷон, дига саволтон надорам. Саволе ки доштам, ба саволам ҷавоб гирифтам, ҳазор раҳмат. Фақат нагӯ, ки чоплюсай, дигар дигарай. Просто ман аз рӯи ки ӯ чизе ки ман присяга, ки ман қасамёди ҳарбӣ ки қабул кардагиам, ман қарздорам, ман масъулам, ки аз рӯи қасамёди ҳарбӣ иҷро кунам, на ки ҳамин ҷа акр намедонам чӣ хеле бигӯмтон. Шумо ҳам не, ки ҳамин чира хушрӯ бояд бидонем, ки Тоҷикистони мо ина як ваҷаб замина дар ягон кас бахшида намешавад. Бибин, бародари азиз, яъне ки ба баъзе хабарҳо, ба баъзе далелҳо бигем, ки худи парлумони Тоҷикистон, ҳукумат ира тасдиқ кардагӣ аст, ки чанд қадар замина ба Хитой додагӣ аст. Чӣ хел? Акун и чанд қадар замине, ки дар Хитой додагӣ аст, ҳоле ки ин чиз исбот нашудай, ҳоли Хитой наомадай, дар минтақаи замини тоҷики мо надурумадай, ман ин чира намедонам, барое ки ман дар ҳамин қисми ҳар Боз ман нишонат метавам, бародари. Хоб. Астана. Саросима нестам. Намефаҳма, чи объяснить ки накунӣ, брат, амира. Ман нафаҳмидам, спорить мекуна қатид бефоида бахилу там объяснить шикеста, нафаҳмидеста тра. Ту мефаҳми, э брат, ту мефаҳми, ту худат як рӯз дар хизмати ватан модар будӣ, ки ту ҳамин чира бифаҳмӣ. Я саволи муҳим тамом, сарбоза акаҷон, як дақиқа. Майла, охи гавзам. Ҳамчун як мусалмон, ҳами ҷаноби олита пешво медонӣ, ҳамчун як мусалмон пешво медонӣ? Пешвои ман, якумин пешвои ман Расули Аллоҳ ай. Ман тра фаҳмидам, Расули Аллоҳ. Тамра чӣ хел медонӣ, ами Эмомалӣ ки бар зидди Аллоҳ қонун, бар зидди Аллоҳ мубориза бурдеса, бар зидди қонунҳои Аллоҳ? Охи, ҳами ҷаноби Гӯш ки, мара гӯш ки, то охира гӯш ки. Имрӯз, ба Худо қасамай, дар хона даромада проверка кардестан, ки сата дорен дар дарини хона. Ба Худо, дар Душанбе уже сарш кардестан. Раиси маҳаллаҳо дар дарини хона медроянд, занат ҳиҷоб дошта боша, ҳиҷоб тай сарат бигӣ, чор духтари дигар дар дастшон варақ, ручка намегиранд, штраф. Ба номи Худо, хона ба хона гаштестан. Акай Бахаҷон, савол та доди буд кади, акай Бахаҷон, ҷавоб буд бутам. Бале, ту ҳамчун ҳами як мусалмон, ҳамира, ҳами ҷаноба чӣ хел медонӣ, ина бар зидди қонуни Аллоҳ мубориза мебарад? Ман ҳамад, ман гӯш мекунам. Ина ҳамин саволи ту, саволи ки саволи ин ҳамин саволи гуфти, ҳамун гапҳо ки свишени савол шуд. Ман ба ин саволи ту 100% тарафдорам, барои чӣ ки не только сатр, балки ришҳои ҷавонмардора ҳозир тарошида истай ҳамин ҷаноби олии мо. Мақсад, ҳамин кори ҳамин мардак нодурустай, ман ин чира медонам. Тоҷик, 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 як дақиқа. Охи, ман ба саволи ҳамин акам ҷавоб бидам, баъд. Як дақиқа. Ҳамира дидестӣ? Охи, сарҳадбони тоҷикай, сарҳадбони тоҷик. Охи, и фотошопа, акай Астанаев. Тоҷикои мо то худи 20 километри Қирғизистон задан, даромадан, акай Астанаев. Не, ҳами кия, ҳами ки ҳастанд? Ин ҳами сарбозе ки погранвойски, пограничный формае ки дора, ин сарбози тоҷики мо ай. Иш чи, иш? Иш? Иш спецнази қирғизо ай. Ман намедонам, ин сурат айгиҷо биромадаги ай, дар ҳақиқат намедонам. Касе медона, эймону шай кофир боша. Бача, и хитой ай, дар дохили Тоҷикистон ай, баъзаш ай. Сарбози тоҷик қади рақс бозӣ дорад, хитой, байрақи хитой, и спецнази хитой ай дар даруни Тоҷикистон, дар дохил. Кадом қирғиз? Охи, хай, майла, ака Астанаев, ман хато кардам, бахшиш. Як дақиқа. Раҳмат ба падарат барои бахшиши пурсагит, бубахшиш, мо бояд сабри хато. Ака Астанаев, мужик ша, бахшишит пурсидам. Инаме акаи бахара. Охи, ман мужикам, ман мегӯм, ки ман тарафдори ҳақиқатам, ака. Ман чоплюс нестам, ман хизмат, ман хизматчии ҳарбии ватани тоҷикам. Ман миллати тоҷика бояд ҳифзу бум кунам. Инами акаи бахам ҳозир як савол додам. Ака, хато кардам, бахшиш, ака Астанаев. Ина мо ислоҳ мекунем ку. Акай баха. Бача, гум камера, бра, гумш ки вақта мегирад, тумак наме вақта гирифтеса дафш камера. Э, вақт барои о вақт не, о вақти ҳақиқат барои шумо инам хеле дар кунтун зур меояд. Мо фарзанди ватану фарзанди миллат, бача. Э тоҷик, э тоҷик, э тоҷик, е, ба худо, ҳеҷ хизмат кардаги одам дар монанд нестӣ. Исти худо, э бача, ту чӣ хел ту ин миллата дар зур мея гуфтести, мардума бо ту мегӯ, ма сарҳада ё равонӣ мекунам. Чӣ зур шомадааст ин миллата? Ака, зур омад, бахшиштон пурсидам. Не. Не, охи, хай, мегам ки гумш кун. Барои чи ту, барои чи ту мара гум мекунӣ, ки ман барои хатогим бахшиш пурсидам, барои ҳамин хотир. Десто. Тарафи миллат ё тарафи давлат, ҷавоб диҳ. Ҷовидон бародар, овозот пастай, ман. Ака, як бори дига, барое ки овозот нито омад, як бори дига ҳамун саволта повтор кун, ман ҷавобат мегум. Чарос. Бародари тоҷик, овоз садо ҳастам? Бале, бале, ҳаста, ака, гап зан. Бародари тоҷик, манзарат мехоҳам, садои ма паст буд, ман манзарат мехоҳам, мегӯм ки тарафи миллати шумо, тарафдори миллати ё тарафдори ҳукумат, ҳамин саволат ҷавоб диҳ. Мо тарафдори миллатем, бародарҷон. Бес, бес, бес. Вақте ки тарафдори миллат бошӣ, чаро ай номи миллат савганд ёд кардиян хизмата ба хотири миллат? Чаро ки шумо зид против миллат гап зед, ҷаноби олӣ мегӯ? Акаҷон, ман якумш мегӯм, пешвои мо Расули Аллоҳ ай, пешвои дини мо Расули Аллоҳ ай, пешвои миллати мо ҷаноби олӣ ай. Барои чӣ? Барои ҳозир ман шумо да мефаҳмонам, шумо туғрӣ бифаҳмед. Не, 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 ака, ту туғрӣ нафаҳмон, бесина. Ман хизмат кардим, биё қатима гап зан, ака, ман тра конкретный ҷавоб дум. Бародар Асанаев, бахшиш, бародаро, бахшиш, шумо ҳаловат барин озда саволои мау да ҷавобои. Бача, дафаш. Не, бес, ака, бесте, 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 бесте. Дар чо хизмат кардӣ? Нафаҳмидеса, охи, билад диго банаҷизанам ка мефаҳмонед. Охи, ё банажиз нагӯ, бародарҷон, ман бародари туам. Барои чӣ ту мара ё банажиз мегӯӣ? Ина. Бародари тоҷик, дар киҷо хизмат кардагӣ? Ман дар Бадахшон, дар қушунҳои сарҳадӣ хизмат кардагиам, акай гвардия. Гап зан, саволта бугӯ. Савол ма барои ту ина: ҳамин гвардияи миллӣ шахсӣ ба номи кияй? Гвардияи миллӣ ба номи шахсии ҷаноби олиай. А, машаллоҳ, ягон президенти рӯи дунё ҳуқуқ, ҳаққу ҳуқуқ дорад, ки Сарбозои як гвардияро, як бигем қушунҳои бигем ҷангира ба номи худ табдил кунад. Ба номи худ табдил кардан надораву ҳуқуқи ин хелӣ надораву, не ки иҷа ҳуқуқ. Ҳуқуқи хелӣ надораву, не ки ҷавобай мересам. Охи, иҷа гвардияи ту гвардияи Эмомалӣ Раҳмон неста ки, президентский гвардия ки, бародарҷон. Гуфтести, худат гуфтест ки ба номи Эмомалӣ ҷаноб гуфтести. Не, охи, ба номи ҷаноб нагуфтум. Ту хизмат кардагӣ нести, ту портянка мешуштӣ. Ту мара гӯш кун, портянкаам офицерора мешуштӣ, турской офицерора. Барое ки инсоне ки агар хизмати настоящий кардагӣ боша, ҳеҷ вақт ай пушти и калағоз пуштибонӣ намекунад. Барои чӣ? Барое ки хизмат ҷои мардак тайёркунӣ ай. Вақте ки мардаки тайёр ки шидӣ, ту бояд хеле лесидана бояд фуромӯш кунӣ, барое ки азобе ки ту дар он хизмат дидаи, ай пушти анами калағоз бастай ба ҳафт пушта. Фаҳмидиса ту вообще дидагӣ? Охи, бародарҷон, гапа туғри ай, согласен ман қатъи ту, туғри гапа, туғри ай. Бародар Астанаев, 051 052 номи қисми ҳарбӣ, 051 052 тақсимаш ки чӣ меброяд? Ҳарбӣ май, гӯш кун, бародар, гӯш кун, ман нагуфтам ки Тоҷик, як дақиқа, як дақиқа. Ман миллат, барои миллата защита кардан савган ёд кардам. Ё чой тоҷика тра зоидаги очоан, мара зоидаги очо, инами ҷавонмардора зоидаги очо, савган ёд кард. Наход кӯчара барф ша, очаи тоҷик ба лопатка тоза кунад, дар ҳолате ки ҷаноби олӣ мегӯяд, ай даҳанат шири шакар, қанду қандалот мерезад. Ҷаноб ҳам қадар пула дуздидагӣ аст, ренҷо қати набераи последний шофёру охрана қати мегарда, чорта техника харида оварда наметавона, ки нами модари тоҷик дар зимистон пошт пирри ов. Ту чира защита кардагӣ? Акаҷон, ман акаҷон, ман защитаи бигем ҳукуматам набудам. Ай сари ки дур омадам дар ҳамин шабакаи шумо. Не, ҳамо армия гуфтести, савган ёд кардам гуфтести. Куҷора ту савган ёд кардӣ? Кира дифоъ мекунам гуфтӣ? Халқ. Барои миллатам. Эмомалӣ о миллат аҳвол шабаби небача. Иҷа биё, бестоли я дақиқа, наҷа, наҷа, ира бабин, ё чай тоҷика оли абор бибин, бестол оли нара, наҷа, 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 я дақиқа бес. Ма барои очай тоҷика миллат ма утра зоидаги очо, калон кардаги очо. Ман нишон додам кадом аҳвол кованохи. Ту кира дифоъ кардаги? Ман ҳайронам. Ака Астанаев, ман шуморо айсар гуфтагием, ки ман не тарафдори ҳукуматам, не тарафдори, ман тарафдори ҳақиқатам. Ман даже бахшиштон пурсидам. Ҳоз инаи гвардия мега, ки ту як кунлеси, ту як кунлес будӣ. Инаи гвардия худаш дар хизмат чӣ вазифа дошту, чӣ должность дошт? Бес, бес, ман вазифаам мегӯм. Ман гӯяи микрофоном, ман муовини командири взвод будам, старшинаи рота, звани старшина қати биромадагим, чорта ифтихорнома айдасти фармондеи гвардияи миллӣ гирифтагим, якта соати офицерский гвардияи миллӣ гирифтагӣ биромадагим ай хизмат, якта раҳматнома ба военкомати ҳамун ноҳиямна роҳӣ кардагиам, раҳматнома ба номи волидайнам роҳӣ кардагиам. Ман шахсе ҳастам, ки задана ман карда будам. Ман шахсе ҳастам, ки задачкара ман карда будам. Тамоми ҳамхизматон дастгирӣ мекарданд. Ана хизмат. Надака ин савган ёд кардааст, ки миллат ма дифоъ мекунад, защита мекунад. Ё чай ки ман тура зоидагия дар болои санг хоҳай, дар болои кардон раҳ, да асфалт, ай раҳрӯира ку ҳалқош қоқ шидаги хоҳай. Очои тоҷика ту кира дифоъ кардӣ? Дар куҷо савган ёд кардӣ? Кира дифоъ мекунам гуфти? Савган кадом ватана дифоъ мекунӣ? Дар ватан ки дар зимистон очаи тоҷик бечора модари мо то зонуша барф, дуруни калушош пирри барф, кӯча бурува, ки уҷа Эмомалӣ кортеж қати бигзарад, дар тобистон гил бишона, рӯзи дароз барги кӯча бурува, ки то ки Эмомалӣ ба духтараш ва уҷа кортеж қати. Кира куҷо хизмат кардӣ? Кира дифоъ кардӣ ту? Саволтон бутам. Бародар Астанаев, ман кӯтоҳ мекунам, ҳама ҳамин заҳматҳои туро, бародар Астанаев, сабук мекунам. Бестен, разбор накарда ҳар дутон суҳбат кунед. Ман аз инҷа як минут мебурам, барои ки рӯзашикоям гузашт, рафт монда. Мебурам, шумо суҳбат кардан бигирем, аммо ма ай поён контроль карда местам, ки то ки таҳқир накунед. Те тоҷик не ки, бародар, бисёр бигем ки хеле тов мети гапа. Ҳамин бародар қатъи нами суҳбат қатъи нами бародаре ки военный я, ма поён контроль мекунам. Як дақиқа пеш суҳбат маъзарат мехоҳам, бародарам, лайкот шер кунед, то ҳамин барнома бираса. Бародар, ами ана нигоҳ кунеда, ана ки бародаро, ҳаматон бо диққат гӯш кунед. Ин мега ки ман хизмат кардагим, ма савган ёд кардагим. Ман мегум ту ки чӣ хизмат кардагиай. Вазифаи гвардияи миллӣ, гӯш кунед, бародаро, вазифаи гвардияи миллӣ се вазифа дорад. Якум вазифааш ҳифз ва мудофиаи президент ва аҳлу оилаи он. Дуюм вазифа ҳифз ва мудофиаи иншоотҳои махсуси давлатӣ. Сеюм вазифааш гусел ва қабули меҳмонони олиқадр. Ин миқа вазифа дорад гвардияи миллӣ. Ана ки биё мегирем қушунҳои сарҳадира. Қушунҳои сарҳадӣ гирди ҳамун границаро бигем охранять мекунад. Дар границо чӣ корай? Фақат наркотикаи бизнеси Раҳмоновай, авлоди Раҳмонов наркотикои бизнесшуна муҳофизат мекунанд. Ан ҳами солдатое ки бечорое ки ин хеле ҳами намедонам, и офицер боша, и солдат боша, солдатое ки бечоро сари бо тирма мешинанд, бисёрш ай пуште ки задачкашу метиҳанд, мисол границара, мисол ту мега ин миқа мегзаронӣ имрӯз. Он солдат бечора мега: охи, наметавонам гузаронда, метарса, охи садҳо садҳо тонна тонна наркотик мегузара дар вақти навбаташ. Ин миқа вазифа дорад қушунҳои сарҳадӣ. Сеюм, вазорати мудофиат фақат дуруни Тоҷикистона мудофиа мекунад, фақат барои шиканҷа додани халқ. Ти хе як ҳақорати шуд мекардам, астағфируллоҳ, дар моҳи шарифи Рамазон. Гӯш ки, ягон ҳамин хизматкунои ҳарбӣ ягон тат ягон вазифаи халқеро ки бояд муҳофизат кунед, ягон тат ягон кор намекунед. Чӣ афсона хондесай, чӣ пешво гуфтесай? Охи, ай бай, баса, эй бародар, биё ку хизмати худта нақл ки, ман бо ин гап мезанам дальше қатӣ. Бародарҷон, ман хизмати ҳарбида ай соли 2015 моҳи ноябр дохил шудагиам дар қушунҳои сарҳадӣ 2848 вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар шаҳри Хоруғ. Давоми хизмат ман дар қушунҳои сарҳадӣ ва МКБ вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон идома бурдагиам. Агар валлои қасам, ман ин ҳами ёз як кӯдак дорам, ҳами як кӯдакам айман набошад ки ман ягон бор. Ака, илтимос, бародар, ҳами зан, фарзанд, падар, модаро қуш накам, итак чу ҷабр дидаанд. Ҳамин хидта пеш биёр, ман бовар мекунам. Ман сағираи хизмат кардагиам, бовар мекунам. Қасам нохӯрда гапза, боварат мекунам. Ина сағираи хизмат кардагӣ бошӣ, последний ҳами бизи хизмат бошам ки ман ягон бор надидам ки бори ҷаноб ё ки бори духтари ҷаноб, ё ки бори фарзанди ҷаноб, ё ки бори хисрбурдаи ҷаноб ягонташ ай ҳамин худи 11-ум заставаи Язгилом сар карда то якуми заставаи Куфоби, ки дар ноҳияи Дарвоз қарор дорад, ягон бор гузашта бошад. Саволи муҳимат метам, агане раст хизмат кардӣ, ҳамин шуҷоати хизмати кардӣ идома додесай, намедонам, надодесай, вообще ҳами 2 соле ки хизматам кардӣ бошӣ, хизмата дидай, раст хизмат кардӣ, раст сарбоз будӣ, раст портянкаро буша дидагӣ, чиай, фаҳмидагӣ, чиай? Бале. Тра ҳами шаҳвати мардакит бигем, тра ми иҷозат метиҳад ки аз зулм ҳимоят кунӣ? Ҳама медонад, тамоми рӯи дунё медонад, тамоми халқ 101% медонанд, ки зулмай ҳами диктатураи ҳами давлати мо. Гвардия, бале. Медонӣ барои чӣ мара ҳози то ҳози мана виҷдоном азоб метаҳад? Барое ки мо як зам командири қисми ҳарбӣ доштем, оид ба тарбиявӣ, замполит мегӯянд, майор Беков ном дошт, майор Беков ду ном дошт. Ӯ марда худаш где-то 50 сола буд, 48 сола, 45 сола буд, ҳоли фарзанд надошт. На ки сарбозое ки ватан буданд, шахсан ман худам хизмате ки ман кардагиам. Ман миннат намекунам, ман хизмат ба модар, ба ватан кардагиам, ман миннат намекунам. Не ки ҳамун афсаре ки буд, мара шахсан худ ман оча душмон кардагия, на ки ман зани ӯра бигӯм. Тоҷик, тоҷик. Хеле хеле гӯш кардем та тоҷика, хайр, мақсади тура нафаҳмидем. Як дақиқа, як дақиқа, дӯсто. Тоҷик бояд камазура биёянд, буга ки бори Рустамай, бори Тахминай, бори Эмомалиай. Ту солдат да кия чод мета, бор бори кияй? Акы ака Астанаев, айн дар 2 соли дар саволтон ҷавоб бугӯ, майла. Ту солдата кия чод мета, ки бояд и бор бори кияй? Дар саволтон ҷавоб бугӯ, майла, ака Астанаев. Дар 2 соле ки ман хизматчии ҳарбӣ будам, ман сарбоз будам, ягон доф надидам, ки бор гузашта бошад, ё ки ман хов будам ҳамчун дигар солдато, сарбозо, ё ки ман дар ҳақиқат надидам, намедонам. Бародар, ту дар ягон граница меистодӣ ё ки дар ягон гуфт ки ҳамон гапо дуруни оғил буд, ҳичира намедид? Граница бор медроя, бор медроя, растамошка гуфтани гап аст, чизо аст. Значит, ягон оғили Раҳмонов да калон шудагӣ та намедонӣ. И бача кедманди калон дар дастш, фақат ба фикрам картошка мекунад, тамом, гӯша сиёҳ мекунад. Бародар, ҳамин худи шумо ягон грамм овозо токун намеояд, хеле мечаспа, ҳичи фаҳмида намешавад. Як бор айсар дохил шед, ман шуморо дохил кунам. Як бор дига айсар шумо дохил шед, ман шуморо баъд дохил кунам. Хоб, акаҷон, гӯш мекунам. Як савол ҳам барои шумо. Шумо оз гуфте, ки дар Бадахшон хизмат кардагие, дар кадом ноҳия? Дар ноҳияи Дарвоз, бародарҷон. Дар ноҳияи Дарвоз. Рума сиёҳ мекунам, қисми ҳарбӣ 0409, собиқ 2711. Собиқ 2711. Ман худам аяму район, ман худам дар аму район зиндагӣ кардагием 23 сол. Ман худам медонам, чӣ хели бор ай Афғонистон ба ай Тоҷикистона через граница мегузашт. Този Охи шумо ту дарвозӣ? Будам. Ман ай даруни райони Дарвозам, ман ай даруни. Бародарҷон, бародарҷон, ту ҳамина медонӣ, ки дар ҳамун даруни райони Дарвоз чӣ сарбоз, чӣ афсара. Тоҷик, тоҷик, ту мавзӯъро вообще гирезондӣ рафтӣ, бародар. Як як савол ҳамче коротко ҷавоб бугӯ. Ҳамин ҳолатҳое ки дар Тоҷикистон шид, дохили пойтахт ранги Венетсия шид, ана бигем, дигар минтақаҳо худ ба худ бало ташида фурӯ рафта истодан, ҳаминҷа Эмомалӣ ягон гуноҳ дора ё ки надорад? Айби Эмомалӣ ҳаст ё нест? Ака Астанаев, дигар минтақаҳо, чӣ пойтахт, чӣ дигар минтақаҳо, рӯз ба рӯз гулгул шукуфта истанд. Барои чӣ ҳамчун балота мақсад бигем, хеле мегӯем, гулгул Тоҷикистони мо шукуфта истанд. Е бача, ҳозир ман наворша мемонам, ки дохили пойтахт ранги Венетсия, мошино дар таи Не, не, офати, офате ки Худованд мета, ҷаноб гунаҳгора ё ина? Бе худат допустим ҳозир бигем, бе худат ина ҳозир допустим бигем, ҷаноба гирифтем, ту мақсад президенти Ҷумҳурии Тоҷикистони. Ака Астанаев, ягон ҳолати фавқулодае ки аз тарафи Худованд дода мешавад, ту гунаҳгор мешавад? Ҳамин замини рост истодагӣ фурӯ мерава, ботлоқ мешавад ва дохили пойтахт борон меборад, дохили пойтахт ҳавз мешавад. Колодесо куҷо доранд? Колодесора чӣ ба тоза намекунад, чӣ ба ремонт намекунад колодесора? Бача, унҷа офате ки, унҷа офате ки Худованд додагиай, ӯ зиётиае, бача. Ӯ ҷаноби оли ҷо вообще ни при чём а. Бародар Афсонаев, 2015 ҳамин инсон гуфтааст, ки 2015 хизмат рафтагӣ, маънои ҳаминро дорад, ки ҳоли ай даҳани бӯи шир омадааст. И планшет қати калон шудагиай, яке қапида хизматш бурдагиан, талха палхаш кафидагиай, бароям дига намедонад чӣ кор кунад, чӣ гап занад. Биён ҳамира хориҷ кунед. Намедонам инсон хизмат чия, хизмат кардан ба халқ чия, хизмат кардан ба давлат чия. Хориҷ мешам, гвардия. Ин вообще хит намекуна, хизмат чия асос. Бестен, бестен, хориҷ наша, бест, хориҷ наша. Бибин. Хоб, хоб. Бибин, бибин, дар ҳамин давлатҳои мо ма пештар гуфтем, ки як ҳафта без остановка борон задагӣ аст, ливень без остановка. Чӣ ба ҳамин давлати мо ҷош об пур нашид? Яъне ҳама колодец ҳо успеть кардан, кашидан, рафт. Ҳами чӣ ба об пур нашид? Барои ки колодец ҳоро тоза мекунанд, яъне давлат масъулият дорад. Ҳамин вазифаи Эмомалӣ чӣ аст аз нигоҳи худат? Вақте ки колодец ҳоро фармоната тоза накунад, забр накана, бигем, скваж накана, то замина овоша бибурора, то ин ки дайрои пур шидагӣ ҳастанд, тоза накуна, фармоната тракторо тоза накуна дайрора, ҳамин бояд чӣ кор куна Эмомалӣ вообще-то? Чӣ кор куна? Фақат наврӯзӣ, ош, рақс, бодринг қад сурат бигира, бодринги калон, помидори калон, харбузаи калон. Чӣ вазифа дора ҳамин вообще-то? Чӣ кор куна бояд? Ҳамин саволи худта ку хеле ба ҳамин мувофиқ мекунам, метамаш. Маънои бародари савол Астанаев инае: бародари тоҷик хизматкагӣ, ҳамин ягон сохтори военный бояд кӯмакша бирасонад дар ҳолатҳои фавқулода, фавқулодае ки мисол осеб меовад аз дарё, аз ягон обхезӣ, аз ягон оташсӯзӣ. Ягон вазорат ҳасте, ки ҳамин бояд вазифаша иҷро кунад? Чӣ вазифа бояд иҷро кунад, кадом сохтор? Бародарҷон, мара якум акам соли 1999, 2001 хизмат. Ман падарта намегум, чӣ буд, чӣ кор кардӣ, деҳқон буд ё ки ман худам картошка мекӯд. 17 и барои и ҳар як давлате ки бахча, ҳар як қисми ҳарбӣ ҳами хеле наҷотот, қисми ҳарбӣ наҷотот додигай, ина номаш МЧС мебошад, фаҳмидӣ? МЧС ҳо. Савол дата, молодец. МЧС да кадом чиё дохил мешавад, сохторҳо дохил мешавад? Дар ҳолатҳои фавқулодае ки анамин вақте ки Кадом сохтор военный, кадом сохтор военный? Да гвардия дохил мешавад, да қушунҳои сарҳадӣ дохил мешавад, да вазорати мудофиа дохил мешавад? Ҳа, дохил. Ту дар куҷо хизмат кардӣ? Э, ту долбоёб ё чӣ? МЧС. Таҳқир накун, бародар, таҳқир накун, бетаҳқир гап зан. Як дақиқа, манзарат мехоҳам, ай модератору манзарат мехоҳам. Ай бародар тоҷика бура, ки на тарзи суҳбат кам метавона, на Не тарбия дора, не. Охе, бародаро, ман шумо ҳаматон манзарат хостум, ман ҳаматон бахшиш, узри зиёд пурсидим. Шумо ки нафаҳмед, ман қад шумо дигар чӣ хел гап занам? Бародар тоҷик, ман амғили, гӯш ка, ман гарантит метавам, ки амғили акай калонии калонитам. Охти мара хеле таъхир кардеса. Акаҷон, агар ҳамғоли акай калони калонин бошӣ, узри зиёд. Бо як бори дига ҳамин худи гвардия мегӯм, ки узри зиёд, барое ки ту ҳамғоли акай калони калонин будӣ. Савол ака накашон. Кадом сохтор бояд кӯмак кунад дар ҳолатҳои фавқулода, вақте ки офатҳои табиӣ мезанад Ҷумҳурии Тоҷикистон? МЧС, МЧС. Дар ҷои ҳамо МЧС? МЧС дар ҳамун шаҳри Душанбе, дар шаҳри ина, бигем, Қирғантепай, ҳозир чӣ мегӯям, Бохтариш мегӯям, дар шаҳри Хуҷандай, тост вилояти Суғд, шаҳри Хуҷандай. Дар кадом вазорат, дар кадом вазорат дохил мешавад МЧС? МЧС ягон алоҳида қушунҳо нест. МЧС алоҳида қушунҳои алоҳида, ки масъулияташ ина ин чида дар Вазорати корҳои дохила масъул аст, фаҳмидӣ? Чӣ будӣ ту охе? Чӣ вазифа доштӣ? Ягон хеле рутба дорӣ, ту доштӣ? Рутбаи ман старшинае, прикинь, бародарҷон. Ой, тоба, ани хай харидагиши майлиш ошуд шававу. МЧС дар Вазорати мудофиа дохил мешавад. Дар тамоми ноҳияҳои, вилоятҳову ноҳияҳои бисёр калонҳои ноҳия МЧС ҳастай. Дар мобайни 25 дақиқа, ҳатто 30 дақиқа не, 25 дақиқа бояд ҳозиру нозир шавад. Вазифаи МЧС ҳамие, ки дар 25 дақиқа бояд дар ҳамон ҷои ҳолатҳои фавқулода ҳозиру нозир шавад. Бо мегум, ту ин ҳама бар як оила итоат мекунад, ба халқ не. Ҳо, ҳаст МЧС, ҳо, ҳаст спецназ, ҳо, ҳаст Алфа, ҳо, ҳаст. Мисол, амон, ҳамаи чиз дорем, лекин ҳамаи и бар як оила итоат мекунанд. Ҳамин қушунҳои сарҳадӣ дар ки итоат мекунад? Ту ҳамира ба мара бигӯ. Қушунҳои сарҳадӣ роста ки дар кисаи СС Ятимов кор мекунад. Ана бар падарат раҳмат, хушрӯ медонистай. Ин шохаи амниятай. Охир па, бахшиш, астағфирулло, ман старшинаи гвардия миллӣ, мана худи фармондаи генерал майор мара ҳафт пушт ма мешноса ва чорта ифтихорнома додагӣ май, хизмате ки ман кардагиам ҳафт пушти дигар кардагӣ неста. Ман тамоми қушунҳоро медонам, чӣ кор кардагиам. Як дақиқа, бародаро. Охи, ама ҳафт пушта медонистай ки охи старшина. Як дақиқа, бародаро. Як дақиқа, бародар тоҷик, бародар тоҷик, ташаккури зиёд барои фикру назаре ки иҷа будӣ ва дигар бародаро қати ҳам суҳбат кардӣ. Ба ҳар ҳол, гӯем ки дар сарҳад хизмат кардӣ, бисёр миннатдор ҳастем, ки ватани моро як ду солам бошад, агар ки 2 сол не, ака Астанаевҷон, 6 сол. Мо се бародаро 2 соли 6 сол. Се акмали отатам ҳисоб мекунем, 8 сол. Отаи ман хизмат кардагӣ неста. Отама гав назан, ки отам раҳматӣ мурдагӣ. Барои Аллоҳ қасам, барои отам ман любой кора мекунам. Барои хотири рӯи аврои отат, бародар, як ҳам чеҳратам бибинем. Ҳами чеҳрата бикшо. Охи, ман чеҳраи ман, ҳами чеҳраи бенамуди мана шумо чӣ кор мекунед? Падарат ҳами як Охи, ман всё равно свет надорум, чӣ кор мекунем? Ҳами чеҳраи бенамуди ман, ака Астана. Гуфтӣ ба ҳама айкор ба хотир ҳам тайёр омад. Акай Асанаев, монуш таваккалш ба худо, монуш бирава, ака. Ина кушодам, дидӣ, свет надорум, братан, агар Эмомалӣ светат намета. Панҷ шаш ГЭС дошта бошӣ, свет надошта бошӣ. Ки свет надорӣ? Охи, причём инҷа Эмомалӣ? Охай, не, бесто, причём не, ина ту свет надорӣ, дар торикӣ, дар куҷоӣ? Нестем, бародаро, ман дира хориҷ кардам, барои ки қатъин баҳс ва чизо қадар гӯем ки чӣ надорад, барои маъно надорад, дӯстои азизам. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Моҳи мубораки Рамазон ба ҳамат муборак шав, ба тамошобиноам Худованд баракат тия. Ман дар ҳами пешида, акай Киҷон, бахшиш, ака Кантар, агар имконият бошад, суҳбат кунем, ба ма мебурам, бо шумо суҳбат кардан гирем. Барои ҳами офатҳое ки мисол дар ҳами Тоҷикистон шеста, бовар кунед, агар ки назар ба солҳои пеш кунем, агар ба солҳои калонситорако, дар ӯ солҳо боронгарӣ се баробар мисол зиёд буд, на ки хеле офатҳо набуд. Ҳозир ин офатҳо ҳамаш айрӯи чӣ шеста, бародаро? Барои чӣ ки ҳаромие ки дар Тоҷикистон шудеста, и коригарои органе ки мо ки ҳаромие кадесиян, бовар кунед, дар ҳамин тарафҳое ки бигӯем ки мисол дигар тарафҳои нами Россия, мисол дигар ҷоҳоро агар бигирем, ки мисол эмон ки надоранд, ин хали ҳаромгарие ки дар Тоҷикистони мо рафтаеста, дигар дар ягон давлат нестай. Дар моҳи шарифи Рамазон, бовар кунед, тамоми дискотекаҳо, тамоми ҷоҳо ҳуя, ҳамаш ҳуя, на ки ягон касе, дари масҷидҳо ҳама маҳкам дар масҷид. Бародар, бибин, агар ҳамун ҳаромиро мекарду, не ки ҳам колодезҳоро тоза мекард, ҳамун қубурое ки майдан вақти СССР рашод гирифтаган, як хел ҷо мисол домоз шидаган, уже агар иваз мекардан, ба қубурои калон иваз мекардан ҳамун ҷоро, мисол ҳамин Душанбе ҳамтари ранги Венетсия мешид ё ки об мерафт ягон. Не, вақте ки нигоҳ карда, вақте ки одам, вақте ки мисол агар роҳи ҳаром да ки рафт, чизи ҳаром да ки рафт, дигар уқад чиза дигар аҳамият наметиҳад, акаҷон, дигар дар фикри мардум ҳам намешавад. Ҳами бисёр мардум, мисол мардум ин фикра мегӯяд, ки ҳами шиками худам сер боша, мисол дигар кор надорам. Мисол, Худо раҳматш кунад, отаи ман мегуфт, ки бисёр мардум ҳами мегӯяд, ки гур сӯзаду дег ҷӯша. Мегӯ, бачам, мардум ҳами хали фикр мекунад бисёраш. И ҳози ҳами кадоме ки мисол ҳами президент, мисол аҳли оилааш ё ҳами фикр кардисиян, ки гуршон ҳами гурра сӯзондаистияну, на ки ҳами дунёшонро обод кардисиян, ё дар фикри давлату дар фикри чор камбағал нестан, ака. Бародари азиз, бибин, агар ки мегӯм, ку шабу рӯз агар ҳаромӣ мекард, дискотекора ҳуй мемонд. Не ки дар ҳамаи ҳолате ки агар колодесора иваз мекарданд, мисол цементора, мисол қубурора ҳамон тоза мекарданд, ҳамон ҷои чиёша, агар ҳамин ов чанд қадар борон меборид, ҳамон ов мерафт ба ҳамон колодец, ё ки иҷа ҳамин дискотека ҳуя гуфта, ов колодец да намедромад, меистод, дар ҳамҷо пур мешид. Агар барои ӯ колодеса, гапи туғри, ӯ колодеса мисол барои тоза кардан, барои вай коригар дар кор, мисол асбоб дар кор, ӯ пул расход мешавад. Ё намехоҳанд, ки мисол пул расход кунанд, ҳамон пуле ки дар Инҷа дискотека причём нест. Ё Иҷа ҳами Эмомалӣ причём, ки ҳами корро накарда. Бибин, агар ҳамине ки лағжид, ботлоқ шид ку, агар ҳамун замина забр меканданд, мисол гирем, ҳар як чанд қадар гирифта забр меканданд, насос мезаданд, труба мезаданд, скваж меканданд, ҳамун замина овша метромонданд, ҳамун замин қоқ мешид, ҳамтари болота мешид. Иҷа ягон дискотека қатъи забр ягон вобастагӣ дора қатъи скваж? Не, нигоҳ ка, акаҷон, нигоҳ ка, не только ҳозир, агар ки бесем, мисол, агар ки тамошо кунем ҳозир, не только мисол як мисол шаҳрҳои, мисол чизо, мисол Тоҷикистон, мисол фақат дуруни шаҳрҳош, мисол дуруни районош ов хез шидеса. Ҳозир мисол тамоми деҳаҳо, тамоми ҳамин Тоҷикистона куҷоеш агар нигоҳ накунӣ, ҳамаш чӣ шидеса. Бародар, ана Фарух, худат розӣ ҳастӣ ками қатъиян, бародара, ки мисол ҳами дискотека айбдор аст, ки Тоҷикистоно ов зада, бало ташид, айби дискотека? Ман ба гуфтаҳои худат, акае ки Астанаев, ҳолиам гуфтум, ки чанд сари сола поворот аэропорт мошиное ки плавать кардасан, Венеция гуфтести, ӯ ай соли пеша вара накардиям, пешгирӣ накард, накардиям. И фикр карди, ман розӣ ҳастам бо и фикри бародар карди, ки салом карди, ки аз бародар, ки аз дискотекаҳо чиё. Ман ба ин фикр ҳастам, аз аввала гуфтаистам, ки ғазаби Худо дар болои сари шумо. Виноват барое ки Венеция шидан, ҳамаи ҳамин офатода обо нарафтан, ҳукумат виноват, айби ҳукумат. Хуб, бародар Баха, худат дар ҳамин фикри ҳамин бародар розӣ ҳастӣ, Баха, ки дар инҷа ҳастӣ, яъне ки ҳамин бигӯем, ки замин жида рафтанаш, бало ташиданаш, агар забр мекандан, амро қоқ мекард, ҳамин кор намешид, скважо мезадан, ё ки бигӯем, ки таи моста мегӯянд, ки чанд сола ҳамунҷа як ҷо мекардан, об як труба мекардан, насос мезадан, ҳамун гуфт, ки мара мекардам, вақте об омад, насос включать мешид, мекашид. Ҳад як ҳамиҷа ҳамин чизҳоро корфармондан ба ҳамин дискотека ягон рабт дорад? Не, мақсади бародар дига буд. Ман мақсади бародарро фаҳмидам. Мақсади мега, ки ака, ака, гапат 100%, ки мақсад пешгирӣ накардан, конечно, ҳами як ҷоро чӣ накардан, тоза накардан, конечно, о дига ҷои рафт надорам, барое ки Раҳмонов парвои хеле чизо надорам. Шарора чапашиданаш, ки ҳам боло да ҳавз буд, одамо гуфтанд, ки замино нам шидагия, хонао нам гирифтагия, яъне ки хонаоро кучонен ё ҳавза қоқ кунен, каҳа турба бизанен, то ки бурид кунен, то ки овш битрова гуфтан. Ҳамин корро накардан. Ҳамиҷа ҳамин дискотека айб дошт ё ки? Гапи шумо 100%, ака, гапи шумо 100%, ака. Ин мақсади бародар дига буд. Мега, ака, ҳаромӣ зиёд шидеста. Дори информация, ака, ки Астанаев шарора ҳамуна баъд аз дохили ҳамун таги хок бардоштан, дри бировардан. Як дақиқа, ҳоид, ҳамон ҳоид кӯҳ чапа шид, бигем, ки як ҳамун район одам, як хеле инсон таи кӯҳ монда, ҳамун кӯҳ кафидагӣ буд, яъне ки бояд уҷо одаморо мекучондан, аммо накучондан, мондан истод. Аммо як ҳоид гум шид. Ӯ вақт дискотека набуд, ӯ вақт ки гунаҳгор буд? Бале, акай, манзури бародар дига. Ака, и саволо чӣ хел дори? Савол ҷавоби худша дора, иш ҷавоби худша. О, гапи ти 100%, ака. Иҷа дискотека иҷа гуноҳ надорад, дискотека отдельный чия, иш отдельный, ака. О, гапи хеле 100%, ака Астанаев. Мақсади бародар дигае, ки мега, ҳаромӣ шидеста Тоҷикистона, и дискотека да и рафт надора ба и чи савол. Гапи ти 100%, ака. Ҳар як инсон ҳаромӣ мекунад, ҳамура бигем, ки хича мезанад. Охи ҳаромиро ӯ кеса, ӯра ҳеҷ ка назадеста, ӯра ҳаромиш омада дар сари намозхону рӯзагир, мусалмону зану модар задеста. И чӣ хеле худованд аст, ки Эмомалӣ ҳаромӣ кунаву я модари намозхон бумирам, я модари намозхон бехона мона, як гӯдаке ки тифле, ки ӯ бехонаву бедармона, гӯсфандоро обушува биравад. И камбағал аз и чи аст аслан, ман нафаҳмидистам. Бале, пешгирӣ намекунам, акаҷон, гапи 100%. Ятимов ҳаром мекунад, Эмомалӣ ҳаром мекунад, Рустам ҳаром мекунад, наберош ҳаром мекунад, дискотекаро ҳамо бираванд, сагрои сундор бираванд. Мо камбағал ёки ман дар зиндагим рафтагӣ нестам дискотека. Ман шуморо намедонам, ман рафтагӣ нестам. О чӣ багани камбағалоро худо задистай дар инҷа. Ӯ модари модар дар дуруни туалет ховад, ҳаромира и када бошад. Чӣ бугу, модар дар дуруни туалет ховад? Ӯ чӣ гуноҳ кард? Як инсони намозхон ҳамина чӣ хел як гуфти ҳамон гапҳо. Одамои ман рости эшонора мехостам ба ном милора кунам, мебурад, оппозитсия мехоҳад. Ман ҳамонро мехоҳам, лекин надромадеста. Қавме ки ҳаракат накард, худованд ӯро ҳеҷ вақт дига намекунад. Бале, бародар, гапи худат 100% астана. Охи хай, не, майли, мо мардако мегем, охи занако причём? Бале, бале, бале. Айби Эмомалида ёро занакора заистай, гудакора зада. Ҳамон милло куҷодан? Ҳамо биёян, охи ман инҷа қатишон саволу ҷавоб кунам. Ман бовар кунем, барои ёро як китоб тайёр кардагим, савол. Бале, ман як нуқтаи дара қайд кунем, ака, бахшиш. Ман ба ёд аст, ки ҳамин Мадина Басаева як китоби хирона бироварда буд, тамоми блогеру, тамоми одамзод видеозвонош кард, ки чиш кард, обращение ш кард, ки дузах мерате. Эмомалӣ биромад, мегӯяд, ки мақсади и сатр моли нос ба зидди қонуни Аллоҳ бироместа. Як блогер ама надидам, ки я муллоро надидам, ки бигӯяд, видеообращение кунад, бигӯяд: «Эмомалӣ, ту мақсад хато кардӣ». Ина ҳеҷ кагар назанам. Хуб, Мадина Басаева ҳам гуфт, ки ба Доғистона биёен, кадоме дур боше. Нама видеоша удалить кард, хит кард, гуфт дар Доғистона нама видеоша. Бале, бале, бале. Гапҳошон обратно гирифтанд. Хуб, бародар, инҷа як инсон ба номи Ҳусейн Ашуров дохил шидагӣ аст. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Хуб, умедворам хубу сиҳат, саломат бошед. Яъне худи шумо фамилиятон Ашуров ва номтон Ҳусейн аст? Не, номи ман диги чай, бародарҷону, ман ҳамин болельщики Ҳусейн Ашуровам, ҳавоя гӯш накардам, аммо надидестам дар ҳамин барнома. Яъне ки охир менавиштӣ, ки мухлиси Ҳусейн Ашуров. Ана. Хуб, бародар, як чира бибинда, Ҳусейн Ашуров ягон артист нест, мухлис пайдо кунад. Мегӯем, ки Ҳусейн Ашуров мубориз аст. Агар ҳар як инсони мухлиси Ҳусейн Ашуров мешавад, ӯ бояд мисли Ҳусейн Ашуров рафтор кунад, яъне ки ошкор бояд зидди душман биҷангад, тақлид кунад. Мухлис тақлид мекунад. Астана, ҳозир ман метро буром, бай ошкор кит гап безанам. Ҳозир мои бародаро гап зананд, ман камтар гӯш кунам. Тамом, агани шумо хай дар чи гӯш карда бестен, овозатонро ман хомӯш мекунам, и бародаро гап зананд. Баъд шуморо илоҷиш боша поёнтар мемонам, баъд қабул мекунам. Баъд ишора кунен, як нишон бутен дастона, қабул мекунам. Ба ҳар ҳол, ана ҳақиқат, ҳамин ҳақиқат буда, гап зиста буда. Ҳозир барои Эмомалӣ гуфт, ки айб надора Эмомалӣ, дискотека. Салому алайкум, бародаро. Не, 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 ман вай нестам. Куҷо шиду дискотека айб дора гуфта? Намедонам, ман вай нестам. Хуб, Муҳаммад. Маҳмуд. Ҳамин буд, не? Ассалому алайкум, бародар Акмал. Ӯ номаш Салом буд, ака. Салом буд номаш. Не, ӯ, короче, ӯ ҳамта рафт. Хуб. Акмал, суҳбат кунам? Хуб, бифармо, агар баъди худи ди бародар ҳақиқат суҳбат кунам. Ташаккури зиёд. Фақат ҳамин ҳолатҳода худо, дин, имон, бигем, ягон дискотека гунаҳгор аст ё ки ҳукумат гунаҳгор аст, ки яъне ки бояд геолог, археолог, дигар дигар инсонҳо бояд дар ё кор мекарданд ва пешакӣ ҷойда ки ов ҷамъ мешавад. Яъне давлатҳо ҳам хела, яъне минтақаое ки замини пастанд, уҷоро ҳамавақт чандта насосҳо доранд, задагӣ пеши раҳша мегирад. Анҷа ки гунаҳгор аст, бародар? Яъне ки дискотека айб дорад ё ки ғазаби мардам? Чи аст аслан? Дар сохторҳои ҳукумати Тоҷикистон, ман сохторҳои ҳукумати дигар давлатҳоро намедонам, барои ҳамин дар бораи онҳо гап намезанам шумода, фақат дар бораи сохторҳои ҳукумати Тоҷикистон гап мезанам. Аз ҷамоатҳои деҳот сар карда Ҳукуматҳои шаҳру навоҳӣ, ҳукуматҳои вилоят, ҳукумати ҷумҳурида як кумитаи нав таъсис шудагӣ. Ин аллакай нав не, ин якчанд сол шуд. Вақти союзда, ба фикри ман, ҳамин чиз дар ҷамоатҳо набуд. Баъд ҷамоатҳо ҳам ҳамин чиза ташкил кардан, таъсис додан. Вай кумите мегӯянд, ки кумитаи замин. Мутахассисе, ки ҳамун кумитаи замина раисӣ мекунад, роҳбарӣ мекунад, ҳамун ай ҷамоатҳо сар карда ӯ тараф то бошад, бояд мутахассиси соҳаи замин бошад. Номи ҳамун специализатсияша мегӯянд, ки, бародар Ҳасанам, шумо забони русия нағз мефаҳмед, инженер землеустроитель мегӯянд, инженери замин, инженери заминсоз. Ба ғайр аз ин, дар шаҳрҳо бо архитекторҳо ҳаст. Ҳамаи инҳо бо дар вилоятҳою дар худи ҷумҳурӣ кумитаҳои геология ҳаст. Инҳо ҳамаашон вазифа доранд, ки чӣ хеле Чӣ ба свет нест? Ой, гес кам шуда, нораковш кам шуда. Хоб, давом те, бародар. Касе гап зиса бирам. Давом. Инҳо ҳамашон вазифа доранд, ки пеш аз ҳамон заминҳое, ки доллара мегиранду участкаи назди ҳавлигӣ медиҳанд, роҳ месозанд, бино месозанд, дилхоҳ намуди биноҳое месозанд, чӣ хеле ки шумо гуфтед, аввал унҷа равад геолог, вай замина санҷад, ки ӯ замин чӣ хел аст. Баъд инженер землеустроитель равад, вай замина чен кунад, ки ӯ замин ай сатҳи баҳр чанд метр баланд ҷойгир шудааст, чанд метр паст ҷойгир шудааст. Агар дар ҳамин хел ҳолатҳо сел омад, тарма фаромад ё дигар чӣ шуд, ин аҳолие, ки мо инҷа участка тақсим мекунем, шаҳр месозем, инҷада посёлка месозем, деҳа бунёд мекунем, куҷо меравад? Инро бояд фикр кунад. Шумо фикр мекунед, ки оё ҳамин кумитаҳои ҷавобгар ҳамин фикрҳоро мекунанд? Не, албатта. Барои вайҳо доллара нишон теҳед ва ё анаму доллара мегиранду ба ҷайби худ мезананду мебаранд. Ӯ доллара як ҳиссаи махсусша худашон мегиранд, ҳиссаи дигараша бо ай худашон боло шиштагию ишкамдамҳода метану меранд, бо анамун гуфтагӣ шумо дискотекода тусоваться карда мегарданд. Инҷа халқи бечора, оддиву ҳамин халқи бо зулмдидаву ҷабрдида, бо имрӯз зулму ҷабру, бо имрӯз таги селу таги боронда монда мегардад дигар. Ва ё кай ғами шумоя мехӯрад, ки шумо баъде ки унҷа ҳавлӣ сохтеду, иморат сохтеду, хона сохтед, шумо баъде ки унҷа як офати табиӣ омад, чӣ кор мекунед? Инаш проблемаи шумо аюже. Ӯ ҳукумат ин проблемая дар сараш надорад. Эмомалӣ бояд чӣ кор Фикр кунад? ҳам кардан намехоҳад дар бораи ин, бародар Акмал, фикр ҳам кардан намехоҳад. Не Дар только ҳамин что ҳолат намекунад, даже кардан намехоҳад. Лабай. Эмомалӣ дар ин ҳолат бояд чӣ кор кунад? О, агар ба ҷои Эмомалӣ як нормальный одам президент бошад, агар ҳоло ки чӣ хеле ки шумо гуфтед, ана ӯ колодецое тоза мекунад, ана ӯ колодецое насосҳои махсус мемонад, трубаҳои махсус мемонад, як ҷои муайяна қатъи анамо геологою чи гидротехникою ҳамон чизое ки одамое ки вобаста ҳастанд, ҳама як нақшаша мекашаву ҳамон оба як тараф, як вақте ки об фаромад, ӯ насосҳое ҳасте, ки автоматически кор мекунад. Анаму хел насосҳое мемона, анаму трубаҳо қати оба мекашад, як ҷои дигар безарар мекунад ҳамун шаҳра, ки шаҳр ягон чи чӯсам накунад, ки унҷа борон борид ё барф борид ё сел омад, ё ки масъалаи ин заминҳое ки имрӯз сел омада шушта бурда истай, унҷаям Ҳамин хел махсус каналҳои, махсус каналҳои защитный канал, защитный сой, защитный ҷойҳо сохтан дар кор, ки дар ҳамин хел ҳолатҳои фавқулода ӯ бояд защита кунад ҳамун хонаҳоя, ҳамун участкоя. Бояд ин защитный чиз бошад. Бубинда, бародари азиз. Ку ҳозир ӯ специалистҳо, бародар, ку? Бародар, як бор бубинда. Ҳозир ӯ специалистҳо, бародар Акмал, бародар Акмал, ҳозир ӯ специалистҳо нестанд. Ин намешнавам. Ҳозир мераванд. Ман мешунавам, мешунавам. Боз як дақиқа мешунавам. Дар вилояти Суғд, дар шаҳри Чкаловский як озеро ҳаст, як озерое ки хеле хеле майдакарӣ мешавад, аммо ҳамон озера, ҳамон поёнова, пахтаова, ҳамон чӣ чизе ҳаст, ҳамон озерада сар метавад, рӯзи дароз ов медрояд, не ки ов пур намешавад, ов кам шида рафтан мегирад. Домҳое ки дар ҳамон лави озера ҳаст, яъне ки качидагӣ аст, хел мебинида, дохили дом шиштагӣ аст, лестницо кафидагӣ, хел качидагӣ аст. Ман Дар паси кинотеатри Космос будагира мегӯй? Озерара, озера, бале, пеш паркда. Ман дар паси кинотеатр Космос. Вақти Бобоев Шавкат Бобораҷабович раиси шаҳри Чкаловский буд, ман ҳамроҳш дар ҳамин масъала суҳбат кардам. Гуфтам, ки раис, ҳамин озерара бояд мо полный рост бояд айбайн барем, хушк кунем. Гуфт, ки барои экология ҳаст, и озера экологияро тоза мекунад ва баъд аз ӯ паркҳоро ов додан, яъне дар инҷо ов захира мешавад ва ҳам барои истироҳати чунчиё ҳаминҷа. Ман гуфтам, гӯш кун, ҳамин ов гум шида истодааст дар таи замин. И эҳтимол дорад, ки ҳамин таи замина мулоим карда, мулоим карда, мулоим карда, оқибат ҳамин дом фурӯ меравад, мисли қайроқум мешавад. Ё ин ки озерара бояд тоза кунем полный, яъне ки дар тааш салафано занем, қум резем, яъне чанд қават и процедурара давом битем. Бетоное ки бараш кардаги, ама треск додаги, ов ҳам тарафта истодааст. Гуфтам, бояд бетонора мо канем, айнав кунем, озерара ба тартиб биёрем. Гуфти, буҷаи калон талаб мекунад. Тогда, гуфтам, қоқ кунем, бояд ов надрояи озерада. Ҳамун канали болое ки ҳам поёни Новый квартал қатимия, рост дар озера рафта истодааст, ҳамун каналча, ови канал ки дар мардумо буд, аммо озера пур намешавад, ҳамун ов гум шидеста. Доми, мисол, Победа 3, Победа 1, Победа 26, мисоли боло дому Победа 31, ҳамаи ҳамин домо шиштестанд. Вале комрӯз ҳамин домо меравад дар та. Аммо вақте гап мезанӣ, мегӯянд, ки иш буҷа талаб мекунад, иша қоқ кунӣ намешава, бояд боша, намедонам. Хулас, Тоҷикистон аварийный система, ситуация омадаги аст. Весь страна аварийный положение, мефаҳмед? Мисле ки нами самолёт парвоз дорад, яъне ки дута мотори самолёт отказ кардагиай, сӯхтагиай. Яъне як гуфти ҳамун гапо ку бояд наму самолёта бояд бишнонӣ дар замин соқ саломат, то ки взрыв нашава у самолёт. Яъне чӣ кор кардан дар кор? Топливоро партофтан дар кор, гуфти ҳамун гапо. Аввалин ягон ҷое ки қумзор ё ки пустыня ё ки овзор пайдо кардан дар кор, ҷои ов пустыняда. Барои бояд як инсони, бигем, мутахассис, лётчики хуб дар кор аст, ки самолёта биёра бишнона, одаморо накша, пассажирора. Тоҷикистон айнан дар пилота, ҳамун пилота гирифтан дар кор, пилота гирифтан дар кор, ай ҳамун самолёт бепарашют ҳуй кардан дар кор берун, дигар пилота шинондан дар кор, дигар пилота шинондан дар кор. Ӯ пилот, иншоллоҳ, иншоллоҳ, ҳамин самолёта хушрӯ бурда посадка мекунона. Бибинда, агар Як пилоти нормальный шинондан дар кор. Бародар, яъне ин ватани мо на танҳо як, кулли шаҳр, ноҳияву деҳҳои мо ку, азбаски мо ови таи замина накашидем, азбаски бигем ки колодезҳоро тоза накардагӣ нестем, дайраҳоро тоза кардагӣ нестем, ҳама инами аварийный система да истодагия. Худое накун, агар ай камтар як борон сахт бубора, байни кӯҳҳо қатӣ бия ку, Восера мешува мерава, Фархора мешува мерава, Московскира мешува мерава. Ин тараф, бовар кун, охи. Советскийша мешува, лави Сирховда чӣ чизе ҳаст ку, чӣ райони шаҳр, қишлоқ ҳаст, ҳамара мешува меравад. Тоза кардагӣ нест. Ё ки дигар минтақаҳо. Ина имрӯз ба чишмотон дида истодем, ки ҷои ҳавор ботлоқ ҳам хел хирамида рафтеста. И қарак борон боридааст, гӯсфандора шушта рафтестааст. Ов биромад уже, аяму границаш биромад, дигар чандташ як шид. Мо ватана дар як ҳолате овардагием, ки имрӯз пага ку инами ватан нобуд мешавад. Ранги индейцо ори ку хаскапа мекунем, дар таи хаскапо зиндагӣ мекунем. Қатъи пешвомон, пешвомон дар пар мебандем, как раз ана он вақт пешво мешавад. Дар даст як тиёқ метем, ӯ пешвои мо мешавад, барое ки мо уже индейс мешавем. Ака Астанаев, последний гап ма бугӯ. Бифармо. Гуфти ҳамун ҳоҷи Афзалшо ки петухае, бача, навбат ма мерасад, даф кан петуха, ду бора навбат ма намедирам, петуха, ма гап бугӯм. Даф пачка, ака Астана, даф пачка, ма безор шидам. Ма ҳоз ма қатита ҷанг кунем, ака Астана, даф кан петуха. Э, даф пачка, ами ҳам қадар фаҳмоне, нафаҳмед охи. Кияй? Хай, нафаҳмид, баъд ба ақл мешава. Ози намефаҳмам, баъд ба Гуфт ма э не, ака, ки гуфт, ки ман пешво нест, маиш нестам. Консоф на консоф фаҳмониш, нафаҳм хеле Эмомалӣ. Эмо бале. Кулоб чилчор, бубин, на бародари азиз. Эммануэла. Бародар, бубин. Мо дар дами ид ҳастем имрӯз. Яъне ки Не, ака Астанаев. Ҳами ҷози ба худо лабохе фаҳмондиш, фаҳмондиш ку, нафаҳмид тра. Соф нафаҳмид. Бародар, бародар, як дақиқа. Ахи, консоф на консоф бо ҳами шакали шакала охи бо ҳами Эмомалӣ гуфт. Охи нах. Ина таҳқир кардӣ, мебиромад, барое ки таҳқир кардӣ. Ман гуфтам, ки таҳқир нака баҳрол. Ина бародар Абдураҳмон омадагӣ аст, иншолло ки ин бародар тоҷик қатиёзи ҳардаш гап мезана. Абдураҳмон ё насиҳатш мекунад, ё из насиҳат ҳардаш як шава. Бародар тоҷик, ана. Салом алейкум, тоҷик. Бародаро. Ва алейкум ассалом. Аввалан ки идо қатӣ бародар. Ҳамаи шуморам ба идо. Агар гӯш кардеста бошед, яъне мавзӯи моро фаҳмидед, чаро Тоҷикистон Ман ҳамаи барномаотонро пайгирӣ мекунам, фаҳмидам, мавқеатонро медонам, иншолло. Чаро пойтахти мо ба камтар борон ба Венетсия табдил ёфт? Чаро заминҳои мо фурӯ рафта истодааст? Боз ин саволот да ҷавоб мегӯм, бародар Аслонаев. Ҳами чӣ хеле шидагия, ё ай кадомемона, ё ин ки куллан ҳами главный хитай ғуб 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 мекунад? Не, кадоме аст, микрофон шудагӣ аст. Мо хоҳиш кардем, одамои гап намезананд, микрофон ина бибин, нест. Халал мерасонам. Ай ҷовидон, ай ҳами чӣ чизе аст, ай ҷовидон вохӯр мекунад кишои. Тоҷик ҳасти ҳамиҷа? Бале, бале, акаҷон, ҳамиҷа даем. Як сухан кардем, ки петухум гуфтан, хап кардем, киштумаш микрофонма. Мақсад хафа наша, баъд гуфти чӣ дӯстам наша, мақсад як мавқеи хуб бигӣ, ништяк мешавад. Ака Абдураҳмон дар гап як чиз. Не, ман гапи қабеҳ намегум шумо, ман Дес тохиқ ноширги чава. Ҷавон будем, бача бачак будем, да, подростка. Бая бачаам аки дорум, бо аймо майдатарай. Баъд ӯ як хоҳар дора, бо камтар майдатарай. Баъд шиштагӣ будем, хай, гуфтем, аму полича полича ягон ангур пангур пушт биёр, бихӯрем, лави лави кӯча даем. Баъд ӯ ҳамун духтарча рафт, ҳамун хоҳарчаш чинд омада, баъд дар ҳамон ҷо пирсопирс рафта: соли ту чӣ буд, соли ту чӣ буд, соли ту чӣ буд? Баъд дар соли ҳамун бачаам ҳаким омадем, баъд пурсид, ки як бачаам ҳаким пурсид, ки э, соли ту чӣ буд? Гуфт: ман намедонам, фуромӯш кардам. Баъд яташ гуфт, ки эй, Зокир гуфт, солаш мирғай. Баъд хоҳарчаш шинавид да и гапа: не, гуфт, ӯ сол мирғ буд, ин сол хурӯза. Ҳамин бародаро, вайфай ман чӣ ки бозӣ дорад, чӣ? Ҳамун асос барои ҳамун тоҷик, ту сол петух буди, сол сози. Хеле шидози мешнавен овоз ма, бародар? Ана тоҷик қати бародар Абдураҳмон гап зад, ҳеҷ натонистем бифаҳмонем ку, қадр ягон насиҳатш ки. О, бародар тоҷик бача, алло нигаҳаш бидора, хеле фаҳмидагӣ, ба фикрам, уже фаҳмида. Бародар тоҷик бача, чӣ ҳол доред? Сози, хубӣ? Иншолло, як се чор бор дига бидуро, бародаро, суҳбат бо хеле хуб мефаҳмӣ. Ба як бор намефаҳмӣ, мега ку русиро ай сараш набошӣ, ай мобайнаш намефаҳмӣ. Ҳаво саброр бародар. Тоҷик? Бародар Ҳасанов, хай тоҷик бачаро мемонем. Бародари мо ки бошӣ, на худам медонем, як кишоварзи ҳама тарафа, системада ҳама тарафа, мақсад ки чиз дорида, лаёқат дорӣ, таҷриба дорӣ, системаи ҳамин тиҷорат, зиндагӣ, ҳукумат ва инаи сиёсат иншоалло. Яъне қибро охи ҳама главный қибр ай бародар, ҳамин чӣ хел ай партово, пасово. Эмомалӣ гуноҳш 300% ай. Ман ҳамура гуфтанем ки ҳамин ширкатҳоро гирифта дар дасти хешош додагӣ ай. Ҳоҷи намекӣ, ҳоҷи бало, ҳоҷи шайтон, ҳоҷи ҳаромхӯр, намтари як алан экскаваторҳои нави дурӯға овардагиан, короче, мегирану чӣ хела шартнома вазорати ов қати, мисол кишоварзо қати, ё ин ки як ноҳия боша, ай номи худаш ҳамин партовҳои гирди шаҳр мешава ё ки гирди ноҳия мешава, мисол шаҳр боша шаҳр, ноҳия боша ноҳия, як кош мезана иҷа, як кош уҷа, ҳамин нимкола ҳаром ҳалол мекана, ҳамн партово, мақсад ки раҳш тоза нестай ва ҳамин заккӣ мешава. Охи зак кишид, ина як боронгарӣ кишид, и ёрдам мешава буда, баъд дигар шуфта рафтан мегира. Чизои мақсад ки заминҳо бисёр заков шидагиай, намӣ баланд шидагиай, намӣ баланд кишид, хо дар мисол гирду атрофи шаҳр боша, хо дохили заминҳои кишоварзӣ бошам, худат медонӣ ки дигар агар заков кишид, ҳосили хубам намешавад. Меовозм бародаро. Шура мебанда, замин қайш шура мебанда, ҳосили хуб намета, ҳамин заков мешавад. Дигар ҳама ҳамира бародар бо ҳамин авлод махсус хусусан чӣ хела як сол мекананаш, 4 сол 5 сол дигар намекананд, ҳамин ҳар сол кандем гуфта як акт работа мекунанд. Овои ҳамин мисол ки ове ки заминра метан, мисол ҳамура бо чӣ мекунанд, ак работа мекунанд, сад сад ҳазора списат мекунанд, ҳай ки забр кандем, ҳай пасовора пасовора кандем. Ҳамин бо ҳамаш ҳамин чандинташ раиси шаҳр ноҳия шида гузаштагӣ, хо дар Қирған, хо дар дигар ноҳияҳо, ҳамаш ҳамон экскаватор бало батар айхичонай. Як ба сад 10 сум як метраш боша, чун чанд суми дигар сӯзишвориш қати 100 сум списат мекунанд, ҳамин бо баланси давлат минус дай, буҷети давлат. Ис заков партово бӯй нестай. Ҳам сабабош ҳамин бародар, бисёр вақт бисёртарги положение қати сабабаш ҳамин ки баъд нами яке борон, хай табиат, баъд дигар борон хеле кишид, мисол чиз ёрдам мешавад, ҳамин чизе ки шитала да таш нама ҳамаш худаш базур истодага, ин чиз ёрдам мешавад, дигар баъд ғор мешавад, рафтан мекунад, мешувам, мисол хо замини кишоварзиш боша, она нигоҳ мекунем, хо мақсад лавои соҳило боша, мисол ҳама ҳамин чиз сабаб сабаб. 30 сол Эмомалӣ чӣ кор кард? Медроя мактаба баҳо мета, бениҳоят мега сифати баланд будааст. Раҳда мерава, гила баҳо мета, бениҳоят сифати баланд аст мега. Бародар, бениҳоят қаври хунукай, 1% хуни халқа, хуни буҷета хӯрдесанд. 1 сум расход мешавад, 10 сум менависанд, мега 10 сум мешавад, 100 сум. Ягон маънее ки ёрдам ё ин ки ободии ҳалол сидқан нест. Иси безор шидаем, ҳамин ҳама шербачора гуфти худат ки иси ҳамин фарҳанг қатъиям, санъат қатъиям, дигар қатъиям як маймунбозии холие. Ман гуфтам ку ман мегӯм дигар набуром бародар, хай бо иншоалло ки мавқеъ гирифтаем барои инқилоб ҳаст, иншоалло шербачое ки бояд мавзӯъ бо мо дар пайравию пайгирӣ. Бародар, як чира бибинда, бародари азиз, нигоҳ када, бародар Абдураҳмон, як давлати дигарро нишон медиҳад, генерал куна хеле шагат мекуна, военный қатил Хеле меяку чест метан, дасти президент ҳамеҷиқа рост местаку, намхел гуфти ҳамун гапо. Военный места, военный доложить мекуна, мебурояку, дар пешиш президент истодага, сини солдато кунам хеле бо овози баландам хеле ҳарас мекуна, солдато смирно. Генерали моро мебинӣ, дар телевизионҳо, дар тамоми ҷомеа нишон додааст, дар пеши Эмомалӣ куз истодага. Як одами дига бибине, охи, ай дигар дар Ютубу дар телевизиони Тоҷикистона тамошо кунад, чӣ баҳо мета ин мардака? Генералиш хеле кунте боша, генерали хеле кунте боша, мебахшед, армия чи ай мега, иҷа армия нест, мега, ира бибин, ранг занака. Ё ҳамаш як кукла, баъд ёш уже як Чикатило, як золим, як худпараст шидагиам, бародар. Инами иш аиш ёд мегиранд, як чизе ки беҳуда ку, худпарастӣ, безебайда такаббурӣ. Уже ё ами бояд ки бизананд, пеш бираванда, ҳам чӣ рамузе набошад дига, этика, эстетика, савод, маданият, ҳамаи чизҳо қафо дамон, бародар. Говзур чале қазуркун ҳамида барои ҳар якташ фарзандои худшон шида, ё ба номи Алло, садҳо мо мардбачаҳои миллатам, мо ҳам ҳам мардем, бачаи миллатем, фарзанди як инсони дигаем, панҷшаш кӯдакӣ дорем, мехоҳем ки ватанмон обод бошад, мехоҳем ки мулкумон мақсад вай бошад, мехоҳем ки як обрӯ, эътибор дошта бошем дар ҷомеа, дар мақсад дунё ҳам, охи бояд як миллат бишносандмон, охи як дурустиро мехоҳем. Ҳамаи ку, ака, бозии шайтонӣ, инами беномус кардан. Ман медонам, бо як чизи дигаш ку нау ташрифу пашрифу бало батар, уж як шохаи беномус кардани миллатай, як шохаи дигаш инами мардбачаҳоро ку миёнашона шикастан, рӯҳафтода кардан, мисол, айбайн бурдан. Хо инаи чӣ хела, инами журналистои моро, мисол, озодандешои моро киё мекунанд? Аввал структураи мо қудрати чӣ надошт, ҳами бигем, ба истилоҳи хулигану дерзкий як маҳаллада як сета гап занай, панҷшаш касо аю ҳибо мекунад, ё шағолворӣ ӯро бепул мондан, бародар, бепул кор нест, бепул. Ин мард мегӯяд, ки агар бепул шавад, ғайраташ кам мешавад, мард нодор шавад, ғайраташ кам мешавад. Ҳамин хел агар 100 гапзан ҳам боши, бародар, ҳамин уже ки бепул кишиди, бародари мо, ки дар фарзанди худ, дар хонаи худ, дар қадри қати ин чиза истифода бурдан, бародар, гирифтан. Баъд ҳамин панҷшашта гапзана дар гирдаш, ҳар якташ дусетаиша гирифт дар гирдаш, як сағраи гапзан, як сағраи баномус чӣ мекард, агар ҳур роиш мекарданд, маймунбозӣ, миёнои ӯро шикастан, ӯро духушона гирифтан, ӯ раис фалонӣ, и шакало ҳамин чун чуно ба дили худ хулигана гирифтану ҳамин дусто пеши бар безор кардан. Баъде ки нашид охи талфара, баъде ки нашид, тов додан, омадан, солҳо вақтҳоро бозӣ кардан. Ана ки вақт камтар чун бо сирфтар шидан, мобайнда мақомотҳо қатӣ бо инаёша гирифтан, тирмау шикастану нобуд кардану гирезондану инам тари қавқа пушаймон шид, дер шид, бародар, иш иша, бародаро, хиёнат кард. Аз нигоҳи худат, дар ҳамин 30 сол Эмомалӣ ватансозӣ қатъи овора буд ё ки худсозӣ қатъи? Худсозӣ қатъи, бародар, худсозӣ қатъи, шағолои ҳамин решаву патаксозӣ қатъи. Мо, бародар, бисёриш ҳамин шери нар не, охи, ба фикрам ки як пишака ғайраташ бузургтар буда бисёрӣ да. Ба номи Худо, ҳозир пӯсти шера кашидан, пул ки ҳоли ҳоли гуфт, мард ғайратш кам мешавад. И беғайратҳо ҳама родам беғайрат буданд, родам беғайрат буданд, не ки пул кишид, Чикатила шидагиан. Хелеш қадима гап за медонам ақидаошона, яхе маймуне ки нигаҳ кунид намефура. Имрӯз сар танаш тоза, мегӯяд ки ман 10 000 метавон фалонира дар кор шава, брат, гап гап нест. Дар ки худе ҳам бобо бобо наомадагӣ буд, имрӯз хеле мегирӣ қатъи ё бояд читари гап зани, бародар? Ин медони, барои, ба Худо, барои корҳои нотуғри чон пир шидагӣ, ҳанӯзи пир шидагӣ, ҳанӯзи тамом бисёриш ҳамин якумш саркардӣ то вазири кабир бисёриш. Ана ки чӣ раҳа гирифтагиам барои озодандешӣ, барои сухани ҳақ, барои чиз, любой камбағалаку ай сари раҳ шодур мекунад, садҳо ҳазорҳоро, барое ки Ҳамун гулакҳои ҳеч ки беномусу чиркак шуно уже ҷогир кунанда худшонда бо кору кардагида ҷавоб гуфтан дар кора. Гоҳи ёш ки омад, система кардан, система шид, бо ҳамун умр меравад, камбағал гап зада наметавонад. Ҳамин ай мавқеъшон, бародар. Гап зада бошум, бахшиш, нигаҳбонтун. Мо Аллоҳ шукр, ҳамин мегӯем, Худованд, ҷони мо дар дасти Парвардигор, ака. Бояд ки ҳамин мардбачаҳо ку камбудиҳои нозуке ҳастае, ки мо бояд хеле дар кор шавад. Хов рафта натонем, ҷомона надонем, бишинем, бихезем. Пир, кампир, любои мо азоб кашидисай, кӯдаки моам, дигари моам, маорифи мо, ҳама як чизи сатҳи оли кама бигирем, ноль внимания дар ҳамё намқа эътибор надорем. Пас ҳамин мардакҳо ва ҳамин бародарои мо куҷора нигаҳ мекунанд, чӣ фикрро доранд, дига ман намедонам. Душанбе тоҷик, тоҷик, фаҳмиди ягон чи аз суханои бародар? Ягон чи хит кардӣ худа? Хеле боша, российская, китайская. Фаҳмиди ягон чи, тоҷик? Овоз нест. Бародар тоҷикбача, хита хела гӯш кардам, бугу да ягон чи бидонем, ягон чи бигем. Ҳамин ту бародари мои охир. Агар ки тарафдори коми пучи набошӣ, агар все равно ҳақ бар ҷониби Аллоҳ аст, ин дурӯғ ҳамаш пушти сар мешавад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ака Абдураҳмон, овози ман меояд? Бале, ина нав омад. Ака Абдураҳмон, ҳамин гапи тура ман қабул мекунам ҳамчун ҳақиқатгӯ. Барои чӣ ки? Барое ки мо 2 сол хизмат кардем, ду акаи ман хизмат кардагиай содиқона ба модар ватан, худам хизмати кардагӣ. Сараш нака, савола ҷавоб бите, сараш нака ки. Охи, ҳами қадар мегӯм, ки ҷамъи генерал, ки генерало ҳафт путшона медонам, во старшинаам. Мо инам хеле кунмона дарондагем, ба зӯракӣ старшина гирифтагем. Ин рӯз бо дар байни халқ моро мегӯянд, ки ту сим қати харидагӣ. Эй бародар, мо ҳам офитсер запасе не ки, охи, мо як гала тавон дидем, ки ҳамин положение юрист тамом кард, дидем, ки ҳамин положение, ҳамин зулм ай. Бовар ку, прокуроршам, милисашам, судшам зӯраш ба камбағал намерасад. Хеш табораш муҳоҷир, дар муҳоҷират кор мекунад. Ба ҳамун агар ҳақиқат ҳасти, ба номи Аллоҳ, ҳамун рӯзи кодекси ҷиноятӣ айрӯи мақсад, ки ҳамин конститутсияи сарқонуни мо ҷумҳурӣ амал кунанд ку, ман хидмат дор мекашам. Ҳамин амал кунанд, ҳақиқат рафтор кунанд ку, гуфтеси ки даст мекашам, мерам яру рай дига мерам. Ба ҳамин фикрҳои тоҷику ғамхӯрӣ, ба ҳамин мақсад, ки ҳақиқат як тарафа мекунам, хидмат мекунам, ҷо ҷои ман набуда нест. Тари бародар, ҳар як ҳақкор, ҳақгӯ, ҳар як басавода медонам, ки айбайн чӣ хел бурдагиан ку, ҳозир гирезаву дарбадарай, ҳар як шербача, ҳар як басаводай. Ба номи Аллоҳ, ҳамин се чорта вазира ку, гуфти чӣ ки гапзанӣ намемонад, се чорташа якча не, айрӯи савод, айрӯи дониш, айрӯи ҳамин тамиз, любой ҳамин этика, эстетика, се чор вазира гапзанӣ намемонад. Не ки бечора камбағалай, гап ба ӯ намераса. Ӯ барое ки обод мекунад, ӯ барое ки ҳақиқата мега, ӯ дар кор нест. Ҳаромхӯр бошӣ, баъд ҳамакак вайда ҳамонро эҳтиромат намекунанд, як истифодат мебаранд. Наски пансомона ворӣ резка медри, мепартоянд. Куҷо шиди, бародар тоҷикбача? Алло, бародар Ҷовидон, меояд овози ман? Овози ман меояд, Абдураҳмон? Мешунавам, ина нав омад. кардам. Гӯш кун да, бародар, инамҷа як гапат мегум, ки ҳама и чиам ки айхиди ҳами Эмомалӣ Раҳмон дидан дар кор нест, барое ки ӯ ин ҳами чор таки ҳами советчики дар гирду бараш дорад, соф ин ҳами хеле хисрбурдаҳо ё ин ҳами хеле ҷаҳанакҳои худша инам хеле перестраиваться мекунад дар хизмати ҳарбӣ, чӣ сарбоз ша, чӣ афсар ша. Ҳамара ранги унао ресторан медрои, ромагӣ ресторан медрои, менют меоран ку, менют меоран, овқато нарх дора ку. Ова, ова. Оддӣ када бугумудаку. Ова, конечно. Олимам нестем, оддӣ када ҳама хидмонай ку. Ова. Мақсад ки ҳамун хеле ҳама расценка дора, ҳамун вазир сардаги худшак наметона бимонад доля, агар мумкин ки бимона дига ҳамун худаш поёнаш ку, ҳамаш нархнома дорад. Пас бояд раиси ноҳия шавад, ҷазбир куна, ӯ бояд мақсад ки дигара камбағал замина бубина, каом замин категорияш хеле хак туғри мегира, аҳолӣ ба наздика кор дори, бупура, бупуруша, 200-300 ҳазор доллари додагиша бупура. Раиси ҷамоат шин чунин дигар нест барои миллат хидмат кардан. Э, ака Абдураҳмон, як саволат метавам. Ту худат боварӣ дорӣ, ки ин ҳамин папина сыночко хизмати ҳарбӣ меранд? Не, кадомаш охи, кадомаш? Мисол? Хай, барое ки ӯ папина сыноканд, моем камбағал, моем бетаға, моем мерем бо марзу буми хизмат мекунем. Мо бо ин ҳамин миллати тоҷик инам хеле мувофиқи савганди ҳарбимон, мо ина хеле мувофиқ мемонем. Накин инҷа як хеле ина хеле папина сынок о мебироянд, бо нито мефаҳманд. Савганди худ дози, баъди хизмата тамом карди ку, дигар дар кор дар ҳамон ҳолате буд, дар ҳамон ҳолат агар ягон ҳодисае мешед, ӯ савганда дар содиқ ту мемонди. Ҳози ака худо рӯзиш накунад, ки хеле ҷанг ягон байни давлат шавад, на то худо ко мегӯем ку, миллати мо бояд як фикри дига, бояд аввал ки дониш, сатҳи дониш. Ир ҳамин Эмомалитон савганд хӯрдагиай ба ҳамаи чиз, ҳатман савганда бояд бародар мардак иҷро кунад, ки мақсад тамоми пастию баландӣ, номус, ҳама сатҳи иқтисодӣ, сатҳи пешравии миллат, сатҳи мақсади маориф, дигар ҳамаира ӯ бардӯш гирифта. Қасами ман дида дар кура бародар, ба ҳамон ҳолати 2 сол хизмат карда, ҳамҷа дар кур буд. Ҳозир агар дар милиса бошӣ, ай ман мегӯм, ин савганд да бояд содиқ бошӣ. Як дига мисол, савганд Ака, акаҷон, не, ман ҳозир дар ман ҳозир муҳоҷирам ва Аллоҳи қасам ку, гӯш кун, гӯш кун, як акам дар Тоҷикистон ай, як акаи дигам ки қатим хизмат кардагиай, ӯ аку пештар ай ман хизмат кардагиай дар ҳами қушунҳои сарҳадӣ. Ва Аллоҳи қасам мегӯм, ин ҳами дар рӯзи, мақсад бигем, рӯзи ин ҳамин саиди Рамазон, рӯзи ин ҳамин наздики иди Рамазон ай, ва Аллоҳи қасам мехӯрам, агар ман шароит медоштум, ки ман худам қатъи ин ҳамин ду акаи дигам ки сарҳадбон хизмат кардагием, дар ҳамин конфликти Ворух мо иштирок мекардем. Не ки ман шароит ки надоштам. Ман ин ҳамин ҳозир мо дар муҳоҷирем, шароити Тоҷикистон рафтанӣ надорем. Агар не, то 45 солагиш ай ҳар як сарбоз мувофиқи савганди ҳарбиш, ва Аллоҳи қасам мехӯрам, ва Аллоҳи 500-600 ҳазор мақсад мегум. Чӣ ба надорӣ охи шароит рафтан? Ҳамеша бифаҳмон ку. Бародарҷон. Бародаро, ҳоли чӣ дар кора? Ин ҳамин мисол бигирем, армия. Не, бе ман бифаҳмонум охи, ака Абдураҳмон, ва Аллоҳи қасам мегӯм, ай шароити зиндагим, сатҳи зиндагим, сатҳи шароити оилам паст буданаш, қарздорам охи, ҳамин чӣ қарздор рафтанам дар ӯ дунё. Чӣ ба набошам, тарафдорӣ мекунӣ охи, бародар? Ман ҳайрон мешавам. Охи, ака, ака, ман тарафдор, ака, ман тарафдорӣ накардам. Ман гуфтам, ки ман не тарафдори ҳукуматам, не тарафдори шумо, ман тарафдори ҳақиқатам. Шумо просто ҳақиқат нагуфтеси, охи, бародар. Охи, ман ҳақиқата не, охи, инамиша. Хеле ина нигоҳ ки дар хеле ҳолатҳои, инами ҳолатҳое ки дар Тоҷикистон шудааст, ҷаноби олӣ гунаҳгор нестай. Ҷаноби олӣ ақл дора, ҷаноби олӣ ақл дора, бояд омода мешид, мефаҳмӣ? Барои офатҳои табиӣ. Барои офати табиӣ ҳеҷ ки гарантӣ надодае, ки ягон вақт намешавам. Хел аст. Ана раҳмат, ана раҳмат. Ақл дора, одамизод ақл дора. Абдураҳмон, бахшиш, як дақиқа месем, ҳами одам як савол. Табиирам ку барои на чиза, охи, вазоратҳои ҳастай ку фавқулода, ин чиза, экология, МЧС, ин чиз бояд зинаи погодара мефаҳмад, ҳама ира бояд таҳлил кунанд. Ман бо мегӯм, партово пасовои мо ку ҳамин 1%, ҳамин 10 метр, 1 метр 10 сум боша, 100 сум снимать мекунад. Ҳама ҳамин ширкатҳои боқиш даворо намекунанд заврора ба тарзи дуруст. Ҳамиди ҳар сол дар кошавагир ванаи шаҳраи ноҳия ки биброя, об бирава, мисол, ё ин ки лоток бояд ҳар як ку сол бояд лоток бояд бошад, дар ҳар як маҳалла ду пара лоток бошад, ки ҳал об биброя, ҷои омадан дошта бошад. Ҳамин дар шаҳрӣ, ҳамин ягон ҷора намедонам, дар ҳамин шаҳри Душанбе ҳар ҷо лотока. Охи, акаҷон, дар ҳолати фавқулода Тоҷикистон тайёр нест, ака Абдураҳмон. Охи, хоб гӯ, акаҷон. Шаҳри Душанбе бахло ҷамъ камбудиша бугуму талхат мекафад. Дар ҳолати фавқулода ягон кас тайёр нест, ягон кас, лекин бояд омода бояд бошад. Ҳар як мамлакат бояд омода бошад, ки ин чиз ногувоҳ хавотир накардан меояд, мефаҳмӣ? Акаҷон, ту худ дози гуфтанӣ, ки ту худ дар Худованд зурӣ карданӣ. Ҳамин, акай, салом, як савол дора ба мара. Акай, салом, як савол ки дорӣ ба мара бите, саволи хита ҷавоб мегӯм. Акаҷон, ман микрофон ма мекушам, хав мекунам, мешинам. Ана, ака, гӯш кун, ака, бародар, ту мегӯӣ, ки ман солдат будам, а? Сарбоз будам, бале, акаҷон. Ана, ака, солдат дар кадом часть будӣ, дар кадом территорияти сарҳад дар хизмат кардӣ? Ҳамеша бигӯ, кадом сол буд? Қисми ҳарбӣ 0409, 15 ва 17. Баъд шуморо случайно ӯ часть 2931 Шуробод роҳӣ кардӣ набуданд? Ҳамун сол, кадом сол хизмат кардӣ? 15 ва 17, акаҷон. Не, моро ягон ҷо роҳӣ кардагӣ нестанд. Ҳо, дар ҳақиқат, дар ҳамун ман ҳозир тура мегӯм, подробно мегӯм. Мо вақти молодой будем, дар ҳамун Шуробод, дар ҳамун заставаи ҳафтуми Шуробод, номи застава, номи қишлоқи заставаро фаромӯш кардам, ядов инам хеле афғоно қати конфликт буд. Ана, ака, конфликт усубес, ана ҳамуҷа, ана ҳамуи ки ҳозир ту гуфтиш, ана ҳамуҷа ман хидм хизмат кардагим. Ман 2013 рафтам, 15 омагиям. Бале. Ана, анаму моменте ки буд, ман дар застава, ман рост гап, як офитсера сарша трошидам. Дар даруни складо будем, да, хали помощникои ҳаму офитсеро будем. Чандум застава буди, ака? Заставата номаша букун. Гӯш ки, бародар, 2931 часть да будам аввал. Номи заставата бугӯ, номи ҳамун қишлоқи чия? Оли бес, агоз бес, баъд хушрӯ мефаҳмонад, хушрӯ мефаҳмонад. Хоб. Ма дар 2931 даруни часть да будам. Ман молодой будам, ранги худа дорӣ. Хоб. Хеле чи не, аха, ака, шукронаи худо, қувват мераса, ки панҷ шаш каса хеле леви када партум. Ҳамунҷо омадам, як чорта солдат будем. Ай Душанбе орди шашум сорт омад, ки хеле звон та мезади, талхиш уҷо мезади, дигар зина кит мегирифт, гап мегирифт, на хеле ордо буд. Хоб. Ана, гӯш ку, ана ки мо ана момента мо бор хамондем, ай камазо 11-та камаз ома буд, чор солдат будем, буд аз дигар солдатҳо буд, дембел буданд. Мо молодой, хай, ки чишон мегӯем дембелора. Хоб. Хам бондем, хай, гузарондем. Баъд як солдат, як прапорщик гашт, гуфт, ки Аёча душмонш кард, аёча душмонш кард, мақсад тез тез чӣ ки омад, хеле гуфт ки акай Зубайр, гуфт бародар, гуфт манам хеле ҳамон инсон хеле чӣ кардаги ай, ҳақорат аёча кардаги ай. Ё бовар кунӣ ё не, мо ман ҳамун соат пол кора партофтам, рафтам ҳамун одама, охи хай ай задан батар кардагим. Ҳамин чор нафар боварат мекунам, ай задан батарш кардем. Бародарои азиз, мавзӯи мо, бародаро, бародаро, мавзӯи мо хизмат кира заде назаде. Не, акай, акай, ака Астанаев, мо қариби даем, бе савол ҷавоб кунем, акаҷон, илтимос. Мора рӯй кардан, мора рӯй кардан. Бародаро, як дақиқа. Мо телефоно якдигар табигирем, ҷавоб кунем. Имрӯза ҳолате ки дар Тоҷикистон шида истодааст, Душанбе ба Венетсия табдил ёфтанаш, имрӯза замино фурӯ рафта истодааст, худ ба худ каме борон дад, яъне ки айб дора инҷа? Аз ҷониби Худованд дар сари мардуми тоҷик ягон нишона ҳаст ё ки аз далбаёбии ҳукумати мо ҳаст, ки тоза накардан колодезҳоро, аброра тоза накардан, набр накардан, скваж накардан, накашидан оби таи замина? Айби ки аст инҷа? Ки гуноҳ дора? Мо бояд гунаҳгора биёбем. Гунаҳгор мо худмонем, бародар Астанаев. Мо худмонем, мо ҳуқуқи худмонро талаб намекунем. Ё ин ки айби милло аст, ки хушрӯ дуо накестанд? Ана ака, ака, худат бахшиш, ҳозир як дақиқа, ма дар ҳамин саволи худат ҳозир ман ҷавобшам метавам. Мо худмон якмиш гунаҳгорем, барое ки ҳуқуқи худмонро талаб намекунем. А вақте ки МЧС мо дорем, МЧС баланди баланди, ки мисол мегирем, ай хизмат буд карга, дар ҳамун соат омадагӣ кор кеста, барое ки мақсад ду луқма нон биёвум, зиндагӣ ба пеш барам. Ойлик маоши ӯ инсон дар як рӯз 12 соати корӣ бошад, 30 сомон, 30 сомону 33 дирам, 33 сомону си чанд дирам ҳам хел меғалта дар як моҳ, дар як моҳ маошаш. А ӯ ҳеҷ вақт ӯ бародар намехеза бирава дар назди вазиро ё мисол мегирем дар пеши чи Эмомалӣ Раҳмон бирава, каледусои таҳои чиёра бикова ба 33 сомон. Шахсан ина ман бошам дар ҷои ҳамун намекунам, барое ки Биё, бародаро, як кор мекунем, кӯтоҳ кӯтоҳ дар одамое ки сурат надоранд ҷавоб медиҳем. Иҷа Авангард, ай Авангард, намоянда аз Авангард Данғарам омадаги аст, даям як вақт сухан мешед. Ана бародар тоҷик, ягон эту бест ҳамиҷа. Бародар Баха, ягон гуфтанӣ дорӣ, бародари азиз? Ин ба фикр ман ховш бурдаги аст ин бародара. Ба ҳар ҳол, ана тоҷик ғариб, бародари азиз, ягон гуфтанӣ дорӣ, бародари азиз, ба мардум ягон пайғом дорӣ? Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Қабул кунем, суҳбат кунем. Салому алайкум ва кулли мардуми тоҷик, хусусан ҳамин бародарое ки чеҳраҳои нуронӣ қатӣ баромадем. Ман чӣ гуфтанем? Гуфтанем ки хай, ака, пула камтар бидузам, бояд ӯ пуле ки мақсад як чор танга медурояд, бояд ҳамун кор ба хусусан барои ҳамин корҳо мақсад ҷудо карда мешаванд, бояд дар ҳамун корҳо истифода бурда шаванд. Вақте ки ҳамун корҳо мақсад ҳастанд, ки мақсад пул ҷудо мешавад ҳар сол барои ободонишон, мақсад барои тағйиротшон, надизданшон, бигиранд ҳамун корҳои чишон. Агар ина 30 сол шид накардистам, бояд чӣ кор кунем? Баъдан бестем, нигоҳ кунем, мегӯем ки Худо худша инсоф бита. Гап дар сари ӯ ки мақсад як коғаз ташкил метиҳанд, як ҷоякша мекунанд, 10 ҷои дигаша намекунанд, ҳама истифода мебаранд. Ҳамира мо чӣ кор кунем? Яъне вазифаи мо ту чи аст? 30 сол шид ҳами барабан пов хӯрдиста. Вазифаи мо ту ҳамие ки куллан бояд атъа дая ҳамаша иваз карда шавад. Куллан и тане ки якташа кардем, фалониш битташид, иш итаришид, дар тамоми соҳаҳои Тоҷикистон проблема ҳаст. Ами гуфти ҳамон одамо ки ай раҳрӯй сар карда то ҳамун калони калоне ки дар сари қудрат шидагия, проблемаан ино. Ино ягон мушкилиро ҳал карда наметавонанд, барое ки системаи нодуруст гирифтагиан. Ака Астанаев, бародарҷон. Ман ин бародари бачаи ғариб ака узр ихтиёр мепурсам. Ай ҳаматон, ба ҳаматон мақсад ки шабои хуш, барори кор, хаста набошед, зинда бошед. Ва ҳам қабул кун ки бародаро, ҳамин иншалло чандин та гӯш мекунӣ, гӯш кеса ё ин ки ҳастӣ, фикр накунед танҳоем. Аввал Аллоҳ ҳай. Бо ин ҳамин бародаро ҳамаша ина кумека мешиносен. Намешиносагиётона намедонед, не ки иншалло ҳамаша мешиносанд. Ба дили пур ғайрат, бахшиш, мо худам мешиносем. Ғайрат қатӣ, Мо ба худам ғайрат. мешиносем. Бале. Зинда бошед. Иншалло. Ҳамин ғайрат ҳамин хел мисол бигиренда ба боварӣ иншалло ки аввал инки мо ҳақем, баъд инки ҳастай ҳар як аку, ҳар як ҷавонмардое ки ин шабу рӯз дар ғами ин миллатанд. Мо бояд ки мо кием, ма кием, не, мо мо мардбачаем, мо ҳақ талаб мекунем, мо ояндаи хуби ватану миллат мехоҳем. Мо бояд ки ҳамин мардона, агар 10 та, агар 100 таи мо кушта мекунем, агар мисол қотил авбош қотил ягон чиз нестай. Чизе гуфтанӣ? Давоми суханот, бародар, давоми суханот, кадоми бридакта, давоми суханот: Эмомалӣ ва режимаш истеъфо. Эмомалӣ бояд ба килагӣ дар реша истеъфо, решаш кади ҳамаш авлод дошт, бояд мо истеъфо кунем, мо бояд дафт кунем. Зинда бошӣ, Фаррух бародар. Ман ира до моҳи май, июни ӯ сол гуфта будам, пресс карда се статьяра мақсад дар гардан. Бало ба фазл Худованд бо чӣ хеле ки гуфтем, мо Аллоҳ дорем, иншаалло Аллоҳ дорем, ай турма наметарсем, ай маргам наметарсем. Мо медонем ки мо охирати мо маргай, марг фарз аст, бародар. Ба тарз як тараф то куҷа турма мекунам, мебара, мерем дар бари ҳамун иззат амон мешем, дар бари як одамои бо хуб мешем, иншаалло. Бо ин одамои хуб ҳастанд, иншаалло мешава. Гуфти русо ки в каждом туннеле в конце есть свет. Мо мазлумем, мо бояд ки аввалин дараҷа кӯдак, модар, хоҳар, апа, зан, ҳамин тарафҳое ки номусай ку, ҳамун тарафҳо, ҳамун паҳлуҳоро бинем, бояд дидан диқ шавем, фикр кунем ки чӣ кор кунем. Тамом, худмон мардбачаем, иншалло тоқай тарай, пастай, буландай мебуроем, ки бояд ӯ чизоро, номуса фикр кунем. Алло нигаҳдори ҳаматон боша. Худованд нигаҳбонат. Зинда бошед. Саломат. Барномаш зинда боша, ака Абдураҳмон, шери Аллоҳи. Алло нигаҳдоратон бошад. Мо як як дақиқа ҳамча авангард ай Данғара омадагия. Баҳрҳол инаҷа домоди Эмомалиам ай Данғара, ай ҳардаш намедонам, бачаи язнан чӣ дарде дорам, ҳамин омадия ку авангард ай Данғара созӣ. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Не ки ҳаму мардумро гумроҳ кардесте. Бестак ҳаму не ки хе тез тез гап назан. Имтиҳон, имтиҳони худо аст. Шумо Аввал я мавҷи соз ку, я интернети хуб ку, я суханта соз ку, аввал гап зохи нести дар куҷои. Ака, ҳамун бек сабура бугӯ, ҳамун китоби бадмира камтар бухонаву ҳамун интернеттон камакак битохӣ. Бугӯя камакак ҳам. Авангард, скорость пастар ки, ки скорость худат қати скорость интернет туғри нагирифтеста. Скорость да паст ки, ки мо гузашти рафтӣ. Интернет 100% ҷаноби мо пешвои миллат. Худо бигирад. Сурат сурати гап. Аввал якум бизана, панҷум зестай, якумш бизана. Ва шӯхӣ фаҳмидесай, ва шӯхӣ фаҳмидесай, овози ман 100% мега. Мегӯ бача. Авангард Данғара, якум скорость нали газ биги, братан, ана туғри меша. Ба ҳар ҳоли бародара интернетш чия, боз як дақиқа бесавангарди таросиманаш як нафас таҳод ки, барои ки мефаҳмам, ки чӣ хел сахти баъд расидаги тайхидада, як нафаса ҳод ки, оромтарша, барое ки скорость интернетат пасттара, худат скорость тезтар, интернет қафо мондеса, худат пеш рафтест. Домоди Эмомалӣ, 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 Эммануэл. Эммануэл. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум салом. Бародарои азиз, ҳозир гуфтед шумо, ки ҳамин офате ки омада дар Тоҷикистон, ида ҳамаша ки гунаҳгор? Бале, ида ҳамаша ки гунаҳгор, бародар? Ида ҳамаша халқи тоҷик гунаҳгор. Барои чӣ халқи тоҷик гунаҳгор? Бар падар давлат. И авангардист. Ака, дафш ки бовар дилхарош миноам. Не, барои ҳам кам-кам зиқ шидем, яҳуиш мекунам, гап мезанем. Думоди Эммануэл, бародар, садои худат паст аст. Худта табрик мекунем ба ҳамин идои меомадагӣ. Қатъи ана айб, гуноҳи кия ёфтӣ? Ягон чи ёфтӣ? Эмомалия? Гуноҳ, гуноҳи шояд айби домло зикр кардан, камтар дуо вақти пештара гиря кардан, ситмода кала назадан, шояд кам гиря кардан, ягон айб будагис, плюс минус. Ҳастай. Айб якум дар халқи тоҷик. Якумиш, як бенамоза дар сари давлат мондагиам, беэмону бетофиқ. Ин на рӯза мегира, ин на худо мега, на эмон мега. Баъд мегӯянд, ки заминои моро шушта, ҳама худо, худо, ҳамара дар калаи худо мезанад. Ин ҷазои худое, ки халқ шумо ира бибинед. Шумо айқафои бенамоз дар масҷидҳои мо, ба ҷое ки номи салавоти пайғамбармонро бигирад, паданалати беэмона номша мегиранд. Як чира бибин, бародар, як чира бибин, гӯш ки, биё мо ҳамин реала муқоиса кунем. Мо 70 сол салавот ба Сталин гуфтагием, не ки тари шидагӣ нест. 70 сол ба салавот ба Сталин нагуфтаем. Дар вақти Сталин ам ку, бародар, мо чанд вақт намоз моро дар масҷид хондагӣ. Сталин раҳбар бенамоз буд. Сталин, Сталинам буд, намоз намехонд, бедин буд, ҳатто ки нест, нест. Ӯ дар дини мо хиёнат намекард. Мо дар дини мо хиёнат мекард, бародар. Намемонанд бираванд дар масҷид туғри намоз бихонанд одамо, намемонанд ёшо намоз бидуроянд бихонанд, намемонанд инсоно як дуромада зикри Парвардигорро бикунанд, зикри пайғамбарро бикунанд. Не, зикри Эмомалиро мекунанд. Мебурянд, дар курсии пайғамбар мешинану гапшон ай ҷаноби олишон сар мешавад. Баъд мегӯянд, ки обшӯш, баъд мегӯянд, ки ҳосил нест, баъд мегӯянд, ки иш нест. Иҷа дин гунаҳгорай, барое ки мо дастатишна худоро молиться накардем, зора накардем, намоз нахондем. Айб, айби ҳамия. Бале, бародар. Агар дар ҳамин ҳолат, агар дар ҳамин ҳолат, агар ҳамин ҳолат шабрӯз агар дар ибодат бошанд ҳама инсон, зан, мард, калон, яке ҳам калон тоза накунӣ, ҳамин Душанбе дар об ягон мерава ё ки ҷамъ мешавад? Не, бародар, дар Душанбе дар куҷо калодес диди беғаз айлатоб? Беғаз айлатоб дар куҷо калодес дидем шумо? Астанаев, як савол мумкин ай ба ҳамин домоди Эмомалира? О, ба Язнара бигӯ. Ман Язна гоидагиам я ҳаёт. Не, ина тариб кунӣ, берун мекунам айҷа, барое ки ҷура на Рамазона қадрша медонӣ, на. Бародар Астанаев, ака, гуфтум, наброриш. Ман ба ҳамун қатигарини шавқ дорум да, мо нушам бародари тоҷика. Ҳами чира аз ёд кардам да, ҳози Ояталкурсира як гуфтам, Ояталкурсира бихонмаш, яке ҷинош мебуроянд. Ба он бародаре ки гуфт, коз як ақорат кард, биромад. Аммо бародар аввал зани хича эб кунад, зани хича Эмомалӣ эб карда гашта. Ин аки нами Трамп бароям берун. Эбача, душмон накунем, душмон накунем, марди нест душмон. Бародар Асаев, бахшиш, узри зиёд, узри зиёд, бародарои азиз, ман таҳқир намекунам, таҳқир намекунам, валлоҳи, таҳқир намекунам. Ҳама как васефикр шем, кама как васефикр шем, бародарои аҳли ислом. Аванга, як минут, илтимос, сабр кун. Бародар Гвардия, сухана ба бародари маъруф битеми нами Авангардам там дар ҷонум бовар бизанӣ, ҳам ҳурматтон мекунем, ҳам мегем бародар аст, беста яҷода гӯш куна, камтар ҳадди ақал аз насиҳатҳои бародар як чи меомӯза. И ҳамиз дар ҳамин байн медурояд, кори хичо намекунад. Мои бародар маъруф, савол бутем ку, бародар маъруф, шумо аз Салому алейкум, акай Асанаев. Ваалейкум. Шумо барномаи мо Ма 300 спартанцы будам, алиш кади гуфтӣ. Не фаҳмидам. Имрӯза барномаи мо, ма мегум, аз имрӯза барнома хабар доред? Не, акавой, ман як ду калима мегум, бера мекунам хидмат. Ба ду калима. Имрӯз дохили Душанбе да камтар борон зада буд, Душанбе ба Венетсия табдил ёфтааст. Мошино тай об мондагиам, фақат бояд лодка қатӣ бигарди дар Душанбе. Вақт кор да будам, на омам, ина дуромам. Ва як минтақаи Тоҷикистон, амо кадом минтақа, номаш аз хотир бурад, ҳами инами худ ба худ ку ҳами андова шида, замин ку балчиқ шида, чиртида рафтестайда, короче. Хай. Ҳамиҷа ғазаби худо дар сари мардум аст. Гӯсфандора, хонаро ов чапа кардеста, шуштеста, сел заистайда, короче, ҳами хонора зада рафтест. Ҳамиҷа ғазаби худо дар сари мардум аст ё ки хатогии ҳукуматдоро ҳаст, ки мисол гирем, ҳамин дайров, скважина ва ғайра, заброра тоза накардан, то ки об битрова, ё ин ки бигем, ки камбудии домло аст, ки камтар дуо кардан. Айби ки аст дар ҳамиҷа, ки ҳамин ҳодиса дар Тоҷикистон рух дода истодааст? Яъне айб дорад ҳамиҷа? Айби ки ай? Аки, чизи офати табиия, ира Парвардигор не ки дуздиву гиргӣ, дуздиву гиргӣ. Не, худо гунаҳгор нест. Худо мега, ай та ҳаракат, аймон баракат. Иҷа дуздиву гиргӣ ай. Инама дар Москва такси мезанам, инаки мисол меорам, як чиза, баъд мегум ҷавобша. Инами 3 моҳ, инами давлати кофира имон надора, 3 моҳ тамоми техника дами барф раму қоқай, ранги тобистонворӣ, имон надора. Баъд аюи мондагиша бидиздан, ҳалолшун буду. Ҳами иқае ки ҳами масраф кардану техника, иқа горючий, иқа пули рабочий, пули водитель, ма дидам да, ҳалол шу буду, баъд аю мондагиша бидиздан. Аммо дай хеле гап нестай. Ҳамин ай вай ман ҳамин определяться карданим дар ҳамин ҷа, ки мисол гирем, чӣ ба Душанбе ба Венетсия табдил ёфт, чӣ ба заминои Тоҷикистон фурӯ рафта истодааст, чӣ ба Шарора, мисол гирем, як қишлоқ байн бурд мардумаш қатӣ, чӣ ба бигем, ки ҳоид кӯҳ чапа шид, як чира бурд, як бигем, як район буд пашти уҷа, уҷара бурд ай байн. Чӣ ба ҳамин ҳодисаҳо дар Тоҷикистон шида истодааст? Ё ин ки мо мусулмонӣ достаточно нестем, ё ин ки мо худоро фан кесем, худо моро задистаем? Бародар Асанаев. Ё ки мо ҳамин неправильно рафтор дорем, бигем, ки Эмомалӣ задестаем? Айби ки аст ин ҳамиҷа? Ки айб дорад? Хоб, бифармо. Инҷа ғазаби Парвардигорай. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ҳамаи мову шумо, мо ба ҳамин забон мусулмония мегӯем, не ки қалбамо мусулмон нест. Чӣ хотир? Ба хотире ки болои сатри мо зулму золимӣ мешавад, мо хомӯшем. Масҷидҳо рост мешаванд, мо хомӯшем. Фақат иҷа луқма ҳаром гаштагиай. Ай роҳи ҳалол кор намекунем, фақат ай роҳи ҳаром. Ба ҳамин хотир ғазаби Парвардигор ай. Як савол дига дорум, бародар. Бубин, агар ки мо ҳамамон намоз мехондем, ҳам мард агар сатр мекардем, ай масҷид намебиромадем, не ки ҳами колодеца тоза намекардем, агар ҳами ов меистод ё мерафт ягон, куҷо мерафт ҳами ов? Ҳамин ғазаби Парвардигор ҳамин ки, бародар, вақте ки инсон ҳаромхӯр кишид, ай куҷо бад колодец ба шуморо тоза мекунад? Ҳақиқаткор ки нашид, ай куҷо ба шуморо колодец месозад? Гуфтанӣ ки мардуми тоҷик ҳаром мехӯрад? Аксариятш, бисёрш ҳо. Кӣ, масалан? Ин ҳамин касое ки дар ҳукумат кор мекунанд, ҳама ҳами ҳаромхӯра бисёр. Ҳукумат кор мекард, аги ҳаром мехӯра, ӯ модари бечора чӣ айб дора, хонаи модар чапашида? Оху, модар ки модар, ба чӣ хотир ҳозем падару модари ҳамаи мо шумо Худоро ҳам агар як гап занем, мега: «Бачам, гап назакӣ». Бародар, мо хомӯшӣ. Бародар, и чӣ Худо аст, ки гуноҳи Алида валира ҷазо метаҳад? Худо ба ҳама қудрат ва тавоноӣ, ҳама қудрат дорад. Ҷавоби шуморо додам, ки ӯро сабаб ин ки имон надорад, тамоми техника сӯзишвор баъд ай уша бидизда. Ҳамин қай ки исроф кард, ҳамин зимистонӣ мо кор да будем ба Королёву ба Москва ва область, баъд ай уша бидизда. Мода намекунан охи, ҳамун колодец, ҳамун гапи худи. Мо ягон кор намекунам, бародар, ягон кор намекунам. Ман розием, ки ҳамин урус баъд ҳамуе ки истифода бурд зимистони дуруст, баъд ай уша бидизда, розием, бидизда. Чиш мемона, ки иқа сӯзишворӣ, горючий, иқа тамоми техникара бировард, рара тоза кард. И барфи ки сол буд, ози бо тобистон шидай, наоборот, плакатора шутеса, кёр хер раора шутавур, раора тоза дура, асфалт ай сар гирифта, баъд аю мондагиша бидизда, ҳалолаш буду да имони, да шариатни, да ҳама чиз. Омода намекунан, ҳамун гапи хитай намекунан. Ягон кор намекунанд, ҳам медизда, ҳам болоям боз золимӣ мекунанд. Ин бародар ман қабул кунем, бародар гуфтааст, ки яъне инҷа Эмомалӣ айб надорад, инҷа тоҷик айб. Эмомалӣ мегум, ҳамун коргар кия, Эмомалӣ ай? Ҳама ҳами мову шумо айб дорем иҷа, мо хомӯшӣ риоя кунем. Худо мардума задестайда, ман мегум. Хуб, бифармо, тоҷики ғариб. Система ин хеледа, ака. Мо мақсад як инсона выбирать кардем, дар тори сармон роҳнамо мондем, дуруст аст? Ҳамахел хоб. Бояд тасмима бигира ҳамун инсон, инами, инами, инами корра бикунад. Вақте ки ҳамун инсон ҳамин корҳоро накардест, не ки мо мардум гуфтестем, ки не, ин одам ҳамин корра кардест, мо хокшапӣ карда истодем, мо гуфтестем, ки не, ӯ ҳама 100% ҳамаи чиза кардест, на ки дар асл вақте ки дидӣ, ки ҳамин корро накардест, баъд мебинӣ, ки як ҷо чуқур шид, одамо дуромадан рафтанд, як ҷоро мебинӣ, ки мо дар ин пара шиштем, мо дар инҷа шиштему гуфтестем, ки не, ин олиҷаноба, ин ҳамаи корро мекунад, ин ҳамаи корро кардеста, ин офати табиия, ин яке худаш ҳамин табиия. Ин не, ин гап дар инҷа неста, гап дар ӯ ҷое, ки мо просто хок шапидестему гуфтестем, ин кардеста, не ки дар асл, асли воқеа дар инҷае, ки воқеа накардеста ҳамин кора, ҳамин ба ҳамин мубаддал гаштеста. Не, бибинда, бародар, маро қабул кунед. Бибинда, бародар, агар дар ҳамон оби ки ҳамон ҷамъ шуда истодааст, ҳамонҷо колодецҳо тоза бошад, агар об бирава як ҷои дайро, як ҷои муносиб поёнова бошад, бирава ӯ ҷое ки тай мост, тай мега, ки ӯ чиқири бада, ӯ ҷо колодец намешава, майли, ӯ ҷо чиқир карда, як насос мона бикаша, ова бубурора. Ҳамиҷа причём а ибодати мову ту дар ҳолате ки мо системамона соз кунем, раҳбар иҷа айб дора, Эмомалӣ айб иҷа на айб. Ҳами бародар Астанаев, бародар Астанаев, агар ки ҳеҷ кар айбш нест, айб гӯш ку, бародар, система ҳаст. Эмомалӣ айб ҳамин система калонтаро ай. Вақте инсон дуздӣ карду чанд коро кард, Худованд ҳамин ақли инсона мегирад. Инсон беэмон кишид, беақл, бефаросат мешавад, ягон корро дар ҷамъият буд карда наметавонад, фақат роҳи дуздӣ худша дорад. Инсон ки ҳаром худ, дига фақат дар ҳамин роҳи ҳаромхӯрӣ ай. Бародар, як дақиқа бес. Бибинда, ҳоид, ҳоид. Кӯҳ кафида буд, ай боло кӯҳ кафидагӣ буд ва рӯз то рӯзу кӯҳ учёный ё изучать мекарданд, калон шида буд. Ҳолати бояд чапашавиш ҳамун наздик омадагӣ буд. Агар ягон землетрясение ҳам бале ки зиёд мешид, ӯ мерафт, кӯҳ чапашиданаш мумкин буд, я гарантӣ надошт. Аммо бояд мардума мехезондан, аюҷа мардума нахезондан, мардума нахезондан, эвакуатсия накардан, истод. Ҳамун шав шид ки ҳамун ҳолат шид, ҳамун кӯҳ чапа шид, тамоми мардуми тоҷики мо, кӯдаку, падару модар, ҳама мурд. Ва ҳоли бестоф, бародар, ман гап, ва муллоҳоро подключать кардан. Дар иҷа муллоҳо пропаганда бурдан, ки дар уҷа ҳаромӣ буд, ӯро худо зад. Мефаҳме, намера? То имрӯза ришамондагӣ, сағал шикам шай, хонаи мардум серкардагӣ, мисли гадоҳо ҳар рӯз садақа хӯрда гаштагӣ, ҳақиқата нагуфтанд. Эй инсоно, ин мардума чиданиё иё бояд мебироварданд, не ки ҳукумати советира набировард, не ки ин гапа гуфта натонист. То имрӯза мо бовар мекардем, ки ҳамо ҳамои ҳаромӣ кардагиянд, ҳамин кӯҳ чапа шидаида. Яъне отай ма ба ҳамин бовар мурд, рафт. Худораҳматӣ, бобои ма ба ҳамин бовар мурд, рафт. Момои ман ба ҳамин бовар буданд, ки дар ҳои қанчиқӣ зиёд буд, ҷалабӣ зиёд буд, зинокорӣ зиёд буд, ӯра худо зад. Медонед, то ин дараҷара бигем, ман дар ё нафрат дорам. Бародар Астанаев, фаҳмидан ку, ман гуфтам, ки бегумш, ки ёра гапошона гӯш накар, мусулмонӣ дар худат боша, яъне ки гапи уқатӣ накар. Бародар Астанаев, хоб, бифармоед. Дар ҷои ман зиндагӣ мекунам, ҳамин кӯҳ 1 метр кафидагиай. Дар ҳамин ҷо омадан, як сурат гирифтан, ҳамон бирафтан, ҳамин қатъӣ гуфтан, ки мо қишлоқа мехезонем. Ҳамин хезондагӣ уже 6-7 сол шид. Дар ҳамун тай қишлоқ мо зиндагӣ дорем. Дар тай кӯҳ, дар қишлоқ? Дар тай кӯҳ, дар ҳам тай кӯҳ, ҳамун қишлоқ тай кӯҳ мо зиндагӣ дорем. Хоб. Худое накарда, аммо агар биёя. Бародар, худованд ама ақла надодааст, ки дида истодӣ, ки хатар дар боло истодаги, бигири гули гудакта, бибро, яҷо бираи. Ҳамун гулу гудака гирифтем, мо ҳамин омадем, дига чо кунем? Ау мардума намегӯӣ, ки таклиф намекунӣ, ки ҳаматоно биброед? Мардум, гӯш ки, бародар, мардум ҳозир Тоҷикистон як қишлоқи мо, як қишлоқи дига не, ҳама дар хатарай. Хатари калон дар куҷоай? Хатари калон дар ҳамун бари болоай. Ягон кор накарда истода хатар. Ҳамаи мо шумо дар хатарем, ҳамаи мо шумо. Барои чӣ? Барои ки хомӯшия риоя кунем. Бачами кора наки, ҳозир мебаранд, тирмат менам. Бачами кора наки, тад менам. Чеҳра қати бирохи нахай, чеҳра ина мардакора бибин, биромадагия, биброхи, мардак, бори гап забон. Бибро, ами шери дарай Паншер вори, ами як бор умемай очамун, як бор мерем, ами бибро, бинанат, кайф кунанд пато. Иншоаллоҳ, рӯз соат меша, дар ҷани дар Тоҷикистон. Либо чеҳра қати бибро, либо ки ҳамун цов эҳтиёҷам надоранд ин мардум. Хай, надоре, хай, ҳамри худо парвардигор ҳамаи мо шуморо ҳидоят кунад, тавфиқи зоид кунад. Ташаккуру, бародар. Яъне ки дар ҳамаи ҳолат худоро гунаҳгор накун. Мо худоро гунаҳгор намекунем, мо худ мо гунаҳгорем. Худое мегӯи, худо кардааст. Худованд, бибин, худованд дар Қуръон ҳам гуфтагӣ аст, беҳтарин зиндагии мусалмон аст. Яъне ки худованд гуфтагӣ аст, ки дунёро барои мусалмон офаридагӣ аст ва имрӯз Мусулмон раф офаридааст, ки дуруябоз боша. Мусулмон дуруябоз дар кор нест. Солим боша. Наход худо ҳамн стрелка ш ҳам қадар дар сари тоҷик гардондагӣ боша, ки ай тоҷику сушна куна. Бесвет тоҷик, беов тоҷик, тай ов мондагӣ тоҷик, бовар кард. И чӣ худованд аст? Фақат ҳамун тарафи тоҷико будааст, ҳамун чизи бадӣ дар сари тоҷико задагӣ боша. Охир, ай миллати тоҷик, ман ҳами ай миллати тоҷик одами сахсари, як дуруябози ҳами чӣ надидам дига дар рӯи ҷаҳон. Рост мега, бачо. Биё, хай, ҳами худат сар мекунем. Биё, бародар, илтимос, и биё, ҳами ҳаму домлотуна гап зане, хезан, амр маъруф кунанд, таклиф кунанд, ба роҳи рост агане баранд мардума. Биё, ҳозир ма иҷа камакак васефикр шин. Иҷа масъала масъалаи ҳукуматиай. Ҳукумат иҷа домлоро қуш накар, домлотона бигӣ биён амр маъруф кунанд, хеле шикамборо пир накунанд, шикамборо пир накунанд, наган ки пешво кияе, пешворо дӯст бидорев, пешво пешво наган, бигар роҳи ҳақ чияе. И бай хеле ҳар як аз меброи дига биё илтимос. Роҳи ҳақ, бародар, ҳамин китоби Қуръон да ҳама ҷо ҳаст, ба перевод, ба ҳама чиз. Бигӣ, бихон, омӯхта ки. Алҳамдулиллоҳ, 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 ман чени худам оила, аҳли авлоди худам. Ман намегум, бародар, ки шумо мегум, инам ман худам бояд. Виноват, виноват дар иҷа бародар Астанаев, Эмом Али, Эмом Али виноват. Ман мегум барои чӣ. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода дорем, маънош МЧС, кумитаи ҳолатҳои фавқулода. Ҳамаи мардум савол додаестанд, ки барои чӣ ҳамиён намеоянд, кумитаи ҳолатҳои фавқулода барои чӣ намеояд кӯмак. Ман ҷавобтон метавам: ӯ ҳамаи ӯ сарбозо ҳазор ҳазора, ҳазор ҳазор сарбоз дорем мо дар МЧС. Ҳамаи онҳо дар хонаҳои ҳам афсарову командирову генерало хона рост кесанд, побел кардесанд, товарро ҷамъ мекунанд, ки 2-3 ҳафта мегзарад. Ҳичи солдат дар ҳамун қисмҳои ҳарбӣ нест, ки биён ҳаворо ёрдам кунанд. Гвардия, бародар Гвардия, бибин да, масъалаи мо ӯе ки нест, ки дар ҳолати фавқулода бояд МЧС биё ёрдам бидад. Яъне ки чаро ҳамин фавқулода рӯ дод? Бале, ман ҷавоб. Профилактика, профилактика. Пеш аз ҳамин чизо шидан бояд шахсоне ҳастанд, ки ба ҳамин хеле корро бояд мубтало бошанд, ки пешгирӣ кунанд. Бояд ин корҳоро пешгирӣ кунанд, ки ҳамин корҳо нашавад. Бояд роҳ рост кунанд, бояд ягон колодец рост кунанд, охи заҳбир ба тараф дарёро ақаллан бигиранд, ҷубор кунанд, ки тараф дарё бирава ҳами об. Пешгирӣ кунанд ҳамира. Азбас ки мо надорем ягон ҳукумати соз, ки надорем, фақат ҳамин кисаву оилаву ҳамо аҳли авлоди худаш гуфта кор мекунад. Барои мо ягон масъуле надорем, ки фикри ҳукумата кунад, фикри давлата кунад, фикри миллата кунад. Барои ҳамин иҷа пеш наёрен, илтимос, дина пеш наёрен, худоро. Худованд ҳеҷ вақт зулм намехоҳад. Ҳамира шумо мефаҳмед ё не? Ҳамин Европа, бародар, Европа, ҳамаам Европа, Европа ҳамаш голи мегарданд, ҳамаш рӯз то бегара зино мекунанд. Ҳаму подшоҳошон без. Худованд гуфтагия дар Қуръон ки, Худованд гуфтагия дар Қуръон, ки ман ба ҳаму правителя метам, власть метам, ки дам, короче, давай по-русски объясню: я дам правителю всю свободу, всю мощь, если он будет справедливым, независимо от того, что он мусульманин или нет. Бародар, хай, мебахшем, мо қасос намедонем. Ҳами гӯш ку, ҳами. Агар подшо зулм набоша, подшо зулм набоша, фарқ надора кофира мусулмоне, Худованд ба ӯро адолат метиҳад. Ҳамин адолат боша агар, Худованд ба ӯро роҳнамо мешавад. Локин мо аз ҳам подшо мусар мешавад ноадолатӣ. Бародар, бародар Гвардия, ма ҳами кира пурсидани аст, мара қабул, бародар, бубин, мара қабул, бубин, агар ҳамун замине ки хел чиртид рафт, ҳам хел бало ташид, ҳамун ҷоро мисли ина дигар давлатҳо чандта скваж мезаданд, таша овша мекашиданд, холӣ мекарданд ва забр меканданд, овои замин метровид дар оҷа, яъне ки замин қоқ меистод. Ҳамиҷа Худо ақла барои инсон, илма барои инсон чӣ ба дода мера, инами чиза истифода намебарад. Ва имрӯз бозам мо меем, мегем, ҳамаш ҳамун аз ҷониби Худованда. Яъне ки мо гуфта истодаем, ки Худованд моро зулм карда истодааст, Худованд моро ярч рӯй карда истода, Худованд моро ин, мо аз Худованд. Яъне ки бубин, як деҳқон картошка мекора дар замин, ҳосилаш зур шава ку, таъриф мекунад: поруш додум, селитраш додум, ҷуфтш кардам, овуш додум, хишру нигоҳш кам кунам, ҳосил аз зур гирифтам. Ай соли дига агар ҳосил нагирад, хай, мега, Худо надод. Уже Худо гунаҳгор дар иҷа. Он намешавад, ки ҳамун деҳқон соли пештара вори ҳамун ҷуфтш куна, хишту картошка се бор овушта, чор бор дорубта, ҳамун картошкаи усолара бигирад. Ҳамин Худованд инсонро ақл додаги аст. Набояд ки як чи мушкилӣ дар сармон омад, дар калаи Худо бизанем, ки айби Худовандай. Ягон кори хуб кунем, ин ба ташаббуси пешво шид, асосгузори пешво шид. Не ки ман гуфта истодам, бародар, ҳамин. Таҷрибаам қатъи мегӯм, ки бояд скваж канда шава ҳар ҷо, да ҳар ҷо. Имрӯз домои Тоҷикистон уже каҷела шидеста, дар тай домо овай медрои, тозонута овай тай подвалушта. Имрӯз бояд ҳамаи намо лавои раҳо бояд бурид карда шава, чанд метр бояд зада шава турбо, ӯ ово тровонда шава аю замин. Бовар ку, соло қариб ов метровони аюҷа. Бародар Астанаев, бе да ҳамин гапа ҷавоб бугум. Ҳамоле мисол, як мисол, худам дар ҳамин масоҳа кор кунам, ки дар бораи ҳамин скважи дигар дигаро, вақте ҳамин буҷет меояд, ба скваж меояд, мисол ки ҳамира ман бидуздам, бихӯрам, мисол, ҳамира ки ман ки ҳаром ки хӯрдам, ҳаму скваж ки омад, зад, рис шид, ҳамин шаҳра гирифт, иҷа албатта ки гунаҳгор ман худам. Агар ҳами агар ман президент бошам ку, попробуй ятина биги ку, як тина дар ҳам болои ятина мешунонам, одаме ки ятина мегирад. Барои ҳамн, бародар, иҷа айб айби халқ аст, ки як диздора иҷозат додагӣ аст, чӣ хеле фура кайф карда хӯрдестанд. Мо барномаро ташкил кардагимонам ҳами аст, ки мардум бедор шен, мардум бас кунен аз хоби ғафлат. Мардум ҳаттона 30 сол шид, мо куни Эмомалӣ тамошо кардему, гили кӯча. Мана як пешниҳод дорам, бародар. Селфи бодринги Эмомалӣ қатӣ, фақат бодринг қати селфи мекуна, помидор қати селфи мекуна, ангур қати селфи мекуна. 30 сола тамошо. Як пешниҳод дорам. Бифармо. Ҳамин мардуми мо, тоҷик, бовар ка, ай пеш ай тоҷик шоир мерӯид, чанд одамои хуб мебуда. Ана ҳозир шидааст, як реперист шидааст. Ҳамин нигаҳаш мекунед, дар ҳар як куҷа як реперист, як мура ки ҳамун рава як кори. Ман, алҳамдулилла, якум одаме бад мебинем, одамои репериста бад мебинем. Хай, у реперист майли, як тараф, худа дам чу як реперист бад мебини, як чикор карда истоди дар айни? Бародар, гӯш кун, агар ман ҳозир Бародар, не, як чира бибинда, як як гудак кадестида, як кора мекунад, ки айби ман нест, айби вай. Яъне ки ӯ чизе ки масъулияти таст, зуруд бия дар калаи реперист мепартоӣ, зуруд бия дар калаи Бе, бугумуд, бародар Астанаев, агар ҳамои шароити ман тенг бошад дар Тоҷикистон, ман, худоро шукр, айдистам бисёри коро меояд. Мисол, ман худам электрикам, ман метавонам ки ҳами электрикӣ ма дар ҳамун Тоҷикистон кунам, на ки як электрик, чанд коро айдистам меяд. Не ки дар ҳами шароити Тоҷикистон ки хуб нест, ҳамира омадан дар тай пой ҳами калазар палазар гаштаиса. Ҳами ки агар якдигарфаҳмӣ боша дар байни мову шумо, якдигарфаҳмӣ боша, мо агар битонем ҳами масоҳаи давлатдория агар соз нигаҳ карда, чӣ ба ман дар ҳамун Тоҷикистон кор намекунам? Бибин, бародар, бибин, саг сагай дар ҳолати шикамша пеш аз дар замин мондан аввал почаш қати тоза мекунад. Яъне ки ҳақни ҳайвона бибин, ки тай поша тоза мекунад. Охи намешава барои тра як кас обод куна бута, ту бирай дар оҷа электрик кун. Ҳаму бояд дар диаққат чени ҳамо ҳайвон бояд мо ақл дошта бошем, ки дар киҷо шикам монда истодем, бояд тоза кунем. Мо дар кадом давлат зиндагӣ дорем, бояд тоза кунем у давлата ай хеле чиз. Ин намешава, ман электрикум. Ҳами хеле мо худат, бародар, 2 миллион дар ҳами ҷаем, 2 миллион, 2 миллионаш ҳами хеле. Бародар, ман на танкистам, на космонавтам, на электрик. Бинда, бародари азиз, зиндагӣ мара маҷбур кард. Ман единственный ку ман соҳаи замина хуб мефаҳмам. Ман гуфтам, назарам буд, ки бояд ман министри замин кор кунам як чанд сол, бояд тартиб да бидорам заминҳоро, барое ки заминҳоро ови нито метаҳанд, заминҳоро бигем ки пору нито метаҳанд, заминҳоро бевақт ҷуфт мекунанд, заминҳоро сӯзонданд. Яъне ки ма ҳамчун як бобои ма раис буд, раиси як колхоз буд, ман медидим аз хурдим, ки чӣ хел ӯ замин қати кор мекарданд. Пая буд ку, ғавсиш ранги дарахт буд, нами як кӯдак ҳамита мекандиш ку, решаш қатиам тоза мебиромад дай замин. Ҳамин қадар замина ҳалим нигоҳ мекарданд, мулоим порудор. Замин аз дайро ов намети, замин аз поёноваи дигар замин ов намети, замин ай худаш ов мети, ай скваж, барое ки ӯ дигар дору мезанад, ту дигар дору мезанӣ, ё дозошон аралаш мешавад. Тамоми заминҳоро месӯзонанд, мепартоянд, дигар ҳосилҳоро ҳамаро месӯзонанд. Барои ҳамо Ошибкаи мо аст, ки ай дайроҳо метаҳанд. Ман дар ин соҳаҳо, бовар ку, ман як чанд сол ҳами министри ҳами кишоварзӣ, ҳами замино кор кунам, ман бояд ёро тартиб бидорам. Даже як китобҳо ҳам деҳқоно ҷамъ карда, китобҳо созам, ки чӣ хел замин қатъи кор кардан дар кор аст. Деҳқоно бояд айрӯи ҳам конститутсияи заминдорӣ бояд кор кунанд. Ман ҳам хел як чӣ доштам, хай, набад не, ки бибинда, бародари азиз, зиндагӣ имрӯз маҷбур кард, ки ман чиҳоро боомӯзам, заминҳоро боомӯзам, намедонам, осмонҳоро боомӯзам, чӣ зиндагӣ рафта истодааст. Худат мегӯӣ, ки ман электрикам, замин обод кунем. Марҳамат, биё, бародар, қомати мо дар рост шав. Мо ҳам ҳамо тара очара дорем, охи, бародар, мо ҳам ҳамо ака додара дорем, мо ҳам зан фарзанда дорем. Ҳама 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 авлоди ман дар таи зилми Эмомалӣ ай ҳамаш. Инами рӯз ман бимбирам ку, фардо ҳамаша мебарам, маҳкам мекунам. Эмомалиро тарсида истоданаш ку, инами ман дар инами свободаям, агар ки бираса, ҷарасша мебирорам дар тамоми дунё. Гуфти ҳамо гапо ку, шармандаш мекунам. Анами тарсида истодаги инами ҳози ман бимбирам, пагада акай ман меравам, маҳкам мешава, апамам, занмам, фарзандам, очамам, ҳамаро мебаранд, маҳкам мекунам ба тӯҳмат. Ира ёд набурор, бародар. Не ки ман барои миллат ҳамин риска карда омадестам, мефаҳмӣ, бародар? Ман барои ватанам, сарзаминам. Ман қалиғам, ман тоҷик нестам, бародар, не ки тоҷикистониям. Барои ҳами сарзамин, ман барои ватанам. Инҷа, бародар, фарқ надорад, ки ҳастай. Касе ки аз Тоҷикистонай, ҳамин тоҷикистониай, дар ман ҳамаш якай, бародар. Худат даъво дорӣ, ки ман тоҷикаму тоҷикистоним. Бародар, марҳамат, майдон биро, биё, бари мо дар рост ша, пинҳон наша, таклиф ка одамора, даъват ка одамора, бибро, навор ка, то ки яр инсон, бародар, ҷамъ шавад. Даъват кунам, бародар, пагаҳ нигам бари якай задам монда. Майли, охи. Хеле боша, бародар. Бародар. Бесозӣ бес. Тамом, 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 бародар, эҳтиёт кун, ки бари иззат ҳамон набаранд, хубтар. Майли, охи, ҳами на тақдир да буда, охи, ҳайвон ай. Бародар Баҳодур иҷо омадан, кӯтоҳ кӯтоҳ даи бародаро суҳбат битием, агар имкон боша. Баъд аз и хориҷ мекунем одамое, ки чеҳра надоранд. Ана, хоб, бародар Абу Мусо, салому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Хуб, ва алайкум ассалом, идо муборак. Ташаккур, бародари азиз, бар шумо муборак боша, иншааллоҳ. Агар иҷозат битен, ман якчанд суҳбате мекунам, чун мавзӯътон бисёр ба баҳс рафт ва фикру андешаҳои худро баён мекунам. Хоб, бародари азиз, аз мавриди, бале, дар мавриди офати табиие, ки ҳозир суҳбат кардиста будем, ва дар инҷа як шахсият Худоро гунаҳгор мекунад, як шахсият роҳбари кишварро гунаҳгор мекунад, як шахсият офатҳои табииро гунаҳгор мекунад. Бибинем, бародарои азиз, ман як чиро баротон баён мекунам, шумо бо диққат гӯш бикунед, иншааллоҳ дарк мекунем, ки дар инҷа ки гунаҳгор асту ки бегуноҳ. Вақте ки дар замони ҳазрати Мусо алайҳиссалоту вассалом як шахсият аз қавми ҳазрати Мусо гуноҳ кард, ҳазрати Мусо ба ҷониби Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло даст баланд кард, гуфт: «Эй Парвардигор, ман гуноҳ накардам, ӯ шахсият аз қавми ман гуноҳ кард. Чаро ки фардо рӯзи қиёмат дар баробари ӯ маро азият мекунӣ?» Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло мега, ҳазрати Мусоро як муддат ба хоб дод ва як лашкари мӯрчаро амр кард, дар болои ҳазрати Мусо баромада. Як мӯрчаро амр кард, ки Мусоро бигаз. Як мӯрча, мега, аз китфи Мусо газид. Мусо вақте ки тоқат накард, ҳамун ҷои мӯрча газидагиро шакид, як лашкари мӯрча мурд. Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло суолш кард, ки: «Ай Мусо, тура як мӯрча газид, чаро як лашкари мӯрчаро киштӣ?» Гуфт: «Ба хотире ки ин мӯрчаҳои дигар дар гирдаш буданд, ба хотире ки мӯрчаҳои дигар дар гирдаш буданд». Ҳоло имрӯз бибинед, бародарои азиз, агар дар Тоҷикистон як нафар фасод кард, далолат ба он намекунад, ки танҳо ҳамун шахсият фасод кардасту дигар мо бегуноҳ ҳастем. Бояд ки Аллоҳи мутаол болои мо зулм накунад. Аллоҳ дар Қуръон мега: «Иннама алмуъминуна ихва», муъмин бародари муъмин аст. Вақте ки як муъмин фасод кард, агар ки мо огоҳш накардем, Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло дар баробари ӯ моро азият мекунад. Ва шумо уламои дохили Тоҷикистона мегӯед. Уламои дохили Тоҷикистон ягон кас ҳаққа намегӯяд. Ҳаққа шумо метавонед фақат дар се ҷо пайдо кунед, бародари азиз. Дар се минтақа ҳаққа метавон пайдо кард. Дар кадом минтақаҳо? Якум, дар қабристон. Ҳаққа дар қабристон пайдо мекунӣ. Чаро? Ба хотире ки ҳар ки ҳаққа гуфт, ба қатл расид, ба зери хок рафт. Ҳар ки ҳаққа гуфт, кушта шуд. Дуюм, дар зиндон. Ҳар ки ҳаққа гуфт, зиндон шуд. Дуюм, метавонед ҳаққа аз зиндон пайдо кунед. Ҳар ки ҳаққа гуфт, зиндон шуд. Сеюм, ҳаққа метавонед аз саҳро пайдо бикунед, аз ҳиҷрат. Ҳар ки ҳаққа гуфт, ҳиҷрат кард, озодиро надид. Ҳар ки ҳаққа гуфт, ҳиҷрат кард, озодиро надид, дарбадар шуд, ғулом шуд. Ана акнун шумо имрӯз назар бикунед, ки дар Тоҷикистон пайваста ва пайваста мубориза бар зидди дин меравад. Оё шумо мехоҳед, ки боз ҳам Аллоҳи мутаол болои ман шумо раҳм бикунад? Бародари азиз Абу Мусо, шумо нафаҳмидед. Тоҷикистон ҳолате ки шидагӣ биди, офати табиӣ нест. Яъне ин боришоте ки ҳар соли боришот такрор мешавад, шояд ки аз ин зиёд ҳам мешид, аммо чандин сол пеш колодезҳои мо ё ин ки дигар забрҳои мо ва дигар ҷойҳои мо, яъне каме бигем ки тавоноии ҳамин берун кардани ҳамин ҳолатҳоро доштанд, аммо сол то сол рафта фарсуда, дуруношон шикаста шида, маҳкам шида, забита шида, бигем ки дига ҳеҷ ка тозааш намекунад. Ҳамто барги чарх пир шидаги, мусор ҳама ҷош ғалтидагӣ. Ин обычно борон буд. О, ман бугум ки агар дар телевизор мегуфтанд, ки аз солҳои қаблӣ дида 20 рӯз ё ки 8 рӯз шабона рӯз борон наистода, 5 рӯз борид, фалон қадар кубометр обҳо, ман ира мегуфтам, бале, ҳолати бигем ки ин табиӣ аст. Аммо як шаб борон боридагӣ аст, обычно борон боридагӣ аст, яке ҳамо обычно борон ҳама ҷора затоп шида рафтагӣ аст. Ира мо бояд фарқ кунем, фавқулода ҳаст. Бародар, ҷавоби ман худаш ҳамуро додистааст, ки як инсон вақте ки дунболи фасод мегарда, дунболи фасод мегарда ва дар фикри халқ нест, дар фикри халқ нест ва дунболи фасод мегарда. Ва Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло аз ҳама муҳим барои инсон ақла додааст. Вақте ки ақла кор набаста, ҳамун колодеца тоза накард, он офати табиӣ боз мехоҳӣ, ки болои сарат наояд? Бародар, бояд дар он маблағ расход кунӣ барои колодеца тоза кардан, бояд дар буҷа. Бояд Рустам чӣ хел кайф куна, Озода чӣ хел кайф сафо куна? Пулоро агар иҷа расход куна, якҷо мегирам баъд пулои кайф сафо. Бифармо, бародар Баҳодур. Салому алейкум, бародар Асанаев. Бародар Баҳодур. Салому алейкум ба ҳамаи бародаро. Ранг дар синф шиштагӣ ори талаба ори тариторӣ мегӯм ага. Зура, зура. Ҳамин бародар Абумусо ҳамин гапа ҳақша зад. Айне ки дар ёдат боша, акай Асанаев, хай худ шумо айн зодаи Кулобен, ҳамин ҳайне ки 2008-ум Кулоба ов зад, ҳамин калағас ба музои резиниш дуромад буд, пеш халқа чӣ ваъда дода буд? Ҳамин калағаси Раҳмонов, ҳамин даюс. Ма гуфт, обещать мекунам, ки ҳамин канали Кулоба ай худе ки тебалай то пеш чарумгарои поёна полный гу бетон мекунам, армировка мекунам, бетон мекунам. И даюс фреб кард халқа. Канала накофт, ҳолиам канала накофтага, каналам таи пир шидага. Ҳамин чиз ки пир шид, ов сар мезанад. Вақти союза чӣ ба намешидам тари чизо? Ту боварӣ дорӣ, ки имрӯз пага агар камтар борон баландтар шавад, яъне айлавои ёқсуб омада, чармгароро и тарафу тараф, кафтархона мара шушта намеравад? Мерава, ака. Агар ҳозир тоза накунам ку, и калағаси даюс бояд и корро давно мекард. Ҷип Мерседеси бачаҳошо кам мекард, наи Исмоили ака педикша ака айба нишава, и наи педикора мошиноша кам куна, ай 70 домо чава бояд як кор куна, ами армировка кунава, аям тебала то таран ам сини шата то амуҷора бояд бетон куна. Агар ё дуздӣ накунанд молу мулки халқа ку, дар Швейтсария ҷо накунанд. Тоҷикистон мо дар аввалаш Худо, ба Худо мо такя дорем, ба и калағаси даюс не, и чизо намешавад. Иҷа именно виноват ҳами калағаси даюси Раҳмоновай, ҳами даюсе ки қатъи 70 домодаш 70 ҳамаи молу мулки халқа дуздидест. Бояд и калағас именно бояд биравад. Нарава, и бадбахтӣ бо и кам шавад. И барои халқи мо ҳамин масҷидҳоро маҳкам кард. Туё даиқа фоҳишагӣ шидесай. И офизое ки рақс бозӣ мекунанд қатъи раққосошон ку, ё бояд набошад дар даруни давлати мо. Я бадбахтии миллати мо аст. Ино баъзеҳошон ман маълумот дорам, ки сохта мешаванд, тайёр мешаванд, ки то ки дар саҳнаҳо ба ҳамроҳи ҳофизо рафта, яъне ана ҳамин стил рақс кунанд, ки то ки мардума то ҳамин дараҷа девона кунанд. Ман ёд дорам, ҷавон будам, бародар, я ҷавон будам, тӯй шид дар як маърака, тӯй шид дар як маърака, тӯй шид ва ӯ вақта меомаданд, мисол гирем, ҳамроҳи ҳамо санъаткоро, мисол, рақс мекардагӣ, ду духта, се духта бигем, меомаданд. Баъд омада, кадомиш ҳами як чизе пӯшид, ки ҳами пеши гарданаш, бигем, хеле васеътар кушода буд да. Дар ҳамон ҷо, аз ҳамон ҷо мардуми қишлоқ хестанд, гуфтанд, ки мо қабул дорем, яъне ки чира неки ранги гуноҳ дигарош вори бояд маҳкам хишру румол дошта бошад, ме рақси тоҷикии худмо накунад, аю зиёд бояд нашад. Яъне қабулш накардан. Имрӯз мо қабул дорем ҳамон чиза. Як кӯдак қатӣ, як кӯдак қатӣ меқапа, кунша дар даҳани кӯдак мешака раққоса, бо мардум омад дар ютуба и чиз меқапа, синоша дар калаи кӯдак мешака. Мардум ку, ӯ кӯдак воқиша дар замин мепартоя, ба пушт намтаре. Э, инсоно, бовар кунед, мо миллатаку позор кардем дар дунё. Яъне тоҷика анам хел мешиносанд дунёда, анамура мебинанд, хай, ютуб пур мешиносанд тоҷикам. Ака Ҳасанов, воли гапи ма тамом нашуд. Акаҷон, нигоҳ кар, агар и даюс, агар и зоти нопок, агар нами номардӣ накунад, чем танзим мега, медорад, сархони одама нигоҳ мекунад ку, бояд и чиза нигоҳ накунад. Фақат рақси бозие ки ком офизе ки хоинон, ҳамун офизое ки мераванд, намтаи номардӣ мекунанд нисбати халқи мо ва гулакҳои моро натари полный вайрон кардиан ку, чизшона, шууршона. Бояд якум айсари офизо, айсари нами калағафси ҳарома, нами чизо сар шавад, ки ё як мора санъати моро дар замин загиянд. Конечно, баъд овисел мехеза, дигар чизо мешава. 2 рӯз пеш бо лойлиқа як ҷода уже чанд гектар уже замин фурӯ рафта буд. И ҳама я бадбахтия. Ҳайне ки калағафси ҳаром 20 шермарди мо мурд, яду ворух надоромад барои ё ғамхорӣ баён кунад, пеши модарои во нара. И чӣ президент ай? Ман ира президент шита намекунам. Ман боварӣ дорам, ки 9 миллион дигар президентира шита намекунам, 9 миллион дигар. Ҳайни ҳамин выборы, ҳамин калағафси ҳаромда ман стройка ба стройка коғаз гирифтагӣ гаштагиам. Ба чизи ханда, ки бародаро, да ки овоз метиҳем? Тида чи фарқи чи? Хай, да ки овоз метиҳем? Дар Раҳмонов не, чанд касо шаққорат шикагия. Ай 500 одам ман коғаз да пур кардиам ку, ай 500 одам 10 одамаш минимум хай тарафдорӣ канд. Ай 500 одам ман дига уже шарм доштам. Бисёриш дистанция гирифтам, бисёриш гуфтам, мо дар корм нест таи президенти номард. Ҳеҷ хеле президенте ки дар Россия, агар дар Россия ки ҳеҷ кас ба ӯ овоз надод, значит, ҳамёра бо дар уҷо очои во айном ё овоз метаҳанд. Баҳодур нам бежда бародари тоҷик овардам, дӯсти ҳами ҳамроҳ салом алейк кунӣ. Бисёр бача, бача бигем, соза соз сигарет кашиди саби дар поён. На бо намедонам, амо авзолшам молидеста буд, нишон додеста буд. Ба ҳар ҳол гуфтум, успеть кунам, бирорам, ки бозам чӣ кард, видеоша кашт. Тоҷик созӣ, ники тоҷик навиштагӣ аст. Дворник тоҷик. Овозша намедонам, и чим чӣ коро қати заниматься дорам, поён буд. Ман хай. Хуб, дӯстои азиз, яъне ҳар як тайму шумо, бародар, фикр кунем, бибинед, бародари азиз, Худованд ақл адаму дод, шуурнокиро дод, илма дод, тамоми чиро дод. Бозам агар мо бинолем, ҳар мушкилие ки мо сар монда меояд, ё ки и қарак борон меборад, ки дохили пойтахт ранги, бигем, ки Венетсия мешавад дар и қарак борон, и офати табиӣ нест. Дар ягон телевизор, дар ягон ҷо нагӯ, ки 3 шабонарӯз борон борид ё 2 шабонарӯз борон борид. Як шав боридаги аст. Саҳар мехезан, ҳама ҷо мошино дар даруни об лодкаворӣ гаштиста. Яъне ки ин чиза агар мо худмон пеши раҳша нагирем, ҳамаи айб айби нами Эмомалӣ аст, системаи сохтагиш. Имрӯз на танҳо уҷа, бародарои азиз, боз агар садҳо ҳамун ҳавзҳое ки дар ҳамун минтақаҳои болотари кӯҳода боша, аҳамияти Шарора, инами Шарора ҳаматон медонед, ҳамин замин боло ҳавз буд, пахтода ов медодан, аз уҷо ов захира мекарданд, дар боло захирагоҳшон буд. Э одаму, ҳамин мардум гуфтанд, ки ҳамин ҳолат, короче, безеб аст, бояд ира қоқ кунем, яъне бурид кунем кӯҳа, пуст ҳамун ов битрова, ки барое ки кӯҳ полный рост ҳам хел тариба чидаги, одамо раҳ мегарданд болои кӯҳда, поча мечиртада, почао мечирта, лой мешавада гармида. Меган, бачаи кӯҳ тамом каргия, бояд мо не да местани, чи гап надорад. Унама камтар замин меҷунба, о тала мешавад, худаш тап тайёра, о тала мешава, мара меҷиқа мекишад. Ҳоит кӯҳ мекафа, чапа мешавад, мардума мега бирорен, не, мардум чапа мешавад ва домуло мебироянд, мегӯянд, ки иҷа ғариб буд, худо ёра зад. Шарорарам ҳамин гапа гуфтанд: иҷа ғариб бисёр буд, худо зад ёра. Имрӯз дар минтақаи мо, наздики мо, Қаранқил гуфтани кул астае. Агар он ҳуй бихӯра, ку қишлоқи Чиқраги тарафа мезанад. Пештар Гурдара гуфтани ҷо аст, ин ҳозира номаш Гурдара ҳаст, уҷа гулдара будаги аст, як дараи калон, гулзор будаги, фақат гул месазидад, поёнда қишлоқ будаги. Ҳамун ҷам ҳамин ҳолат мешава, кӯ ҳамин хел мекафа, мегӯянд, ки е бача, мардума бихезон. Мардума намехезонанд, яъне ки и айб айби мардум худш аст, халқ ҳамун худмон астем. Кӯҳ шави туи чапа мешава, чи меҳмону чи резмон, ҳама қати полный рост да та полный мембура. Не ки ҳаминҷа ин ҳами инсон аст, фасад мекардааст, я бача, я духтар ҳаминҷо якдигарша дӯст мекунанд, любовь заниматься кунӣ, ай қишлоқ духтар мераванд, кӯҳ чапа мешава, ҳама мембура, як бача, я духтар зинда мемонад. Ана ҳамунҷара номша Гулдарара ба Гурдара табдил додан номша. Бози ҳамунҷара номаш Гурдара аст, яъне Гулдара нест. Ин хеле ҳолатҳое мо аварийный ҳолатҳо дорем. Озира, озираи Чкаловский, вилояти Суғд, ова сар додестан, як канал ов дуромадеста, ки ов куҷо мерава, номаълум аст. Домо тарафи Победа, Заозёрный, ҳама домо куна хеле ҳар тараф рафтеста. Ва имрӯз пагам я замин ҳамта метилта ку таҳ пурри ов, лиқи ова ҳамта чӣ мешава. Дар Қайроқум айнан ин ҳамин ҳолат буд. Дар Қайроқум лаби баҳрда ин тарафда дома сохтанд, страховка надошт, ай тараф баҳра ки страховка кардагӣ бошанд, яъне бурид карда, бетонировать карда, уҷара страховка мекарданд, ки то ки ин тарафҳо гӯем ки ов намегузашт. Тап тайёр ҳам хел дом вазмин истодагӣ, дар болош ов тара нам мекуна, як бор замин меларза, хел дом медроя мерава ва мембара. Чандта дом уҷа медроя мерава, ҳеҷ ка ҷавобгӯ нест дадаи куру. Ва ҳамин қадар чизҳо барои мо дарс нашида истодааст. Ман намефаҳмам ҳамин. Мо намехоҳем, ки пеши раҳира бигирем, мо як кӯшиш намекунем, намедонам. Аслан ман барои ҳамин инами мавзӯъро ҳамин рӯз хезондам. Ман хостум ай тамоми бародароя фикр назаршона фаҳмем: кияй гунаҳгор? Худо гунаҳгор аст, банда гунаҳгор аст, намедонам, мо гунаҳгор ҳастем, эшоно гунаҳгор ҳастанд, кам дуо мекунанд, худо ай мо чӣ ба норозӣ аст, ё Эмомалӣ гунаҳгор аст? Мо аслан ҳамин як масъаларо гуфтам, фаҳмам да, воқеан як тай ҳамин масъаларо гуфтам, фаҳмам, мардум чӣ фикр дорад дар ҳамин бора. Бифармо, бародар. Акай ки акай Астанаев, нигоҳ, гап за, гап. Пеш ин гапа даме мегӯяд, ки худоро гунаҳгор кунем, як бор астағфируллоҳ бугӯ. Мо бандаҳо ҳамамон гунаҳгорем, ғайри Парвардигор. Худоро дар нобай наёрем. Чӣ мусибате меояд, мо бандаҳо худмон гунаҳгорем. Чӣ мусибате меояд, Парвардигор худе ки худат гуфтӣ, ҳар як банда ақл додай, ду чашм додай, забон додай, по додай, фикру ақида додай. Ягон каса Парвардигор офаридай. Ҳам дар ҳадисҳои пайғамбар ҳаст, ки Парвардигор ба ягон бандаша бадӣ надорад. Ҳамаи бадира бандаҳош худаш дар сараш меорад. Бале. Ана амира гирем ки ё фадои бест бародар, ман ира гуфтестам мардум меброяд. Мисол ҳар ҳолата бибинда ҳои чапашид гуфт ки иҷа мардум гунаҳгор бу худо зад ёра. Шарора ман ҳозир ҳамин гапҳоро гуфтестам ку худоро гунаҳгор мекунанд. Халқ ё ки олимои дини мо худоро гунаҳгор мекунанд. И гунаҳгор буд худоира зад. Ҳозир ҳамин ҳолатҳое ки дар сари мардуми мо шида истодааст. Бозам ҳаминҷа мебироянд мегӯянд ки и офати табиӣ аз ҷониби худо аст. Яъне бозам худоро гунаҳгор кардааст. Чом нестем да? Ман дар ҳамин масъала гуфтестам ки мо ҳаминро ташда бирасем ки ҳамин ақл кам будани мо аст, савод кам будани мо аст, ё ки тарси мо аст ки як инсон метавона моро битарсона, ҳукмронӣ кунад. 30 сол шидем омалӣ. Ман 7 сола будам, о 37 сола шидам. 7 сола будам. 30 сол шид, мефаҳмед? Тарс бародар. Одамое ки илм доранд, одамое ки мефаҳманд баландию пастиро, ӯ ҳамаш дар зиндон шиштагианд. Шумо ай ма да нағз медонед, ман ай шумо да нағз медонам, ман ай шумо да калонтарам. Ман ам ранги шумо 17-18 сари солаи Тоҷикистонро намерам, Тоҷикистонро намебинам бародар. 17-18 солае. Гуфти гуфту ки ман на дуздӣ кардагием, на ғарӣ кардагием, на гандагӣ кардагием, мо хизмат мо накардагием, программа ихта бубр омада гап задаги ҷоам ҳаст. Сабаб ҳамин боша ки шояд сабаб ҳамин боша ки мо 2,5 миллион қувваи корӣ, қувваи ақл, қувваи мафкура аз ватан берун ҳастем. Шояд ҳамин боша. Бале бародар, ҳамин касе ки ақл дора ай ватан берунаш мекунад. Не, ҳамин 2,5 миллион қувваи кор, қувваи ақл, қувваи бигем инқилоб, қувваи зурӣ, қувваи ватандорӣ, ҳамин мардо шояд мо ай ватан берун ҳастем. Ҳоли Эмомалӣ ҳам як бор гуфт ку мардако бираванд дар берун кор кунанд, инҷа ҳамин занако метавонанд вазир шаванд, занако метавонанд директор шаванд. Мардако чӣ кор мекунанд? Занако кори вазмин карда наметавонанд, не ки мардако метавонанд карда гуфтагӣ. Ё ҳамин шаҳри занон табдил додани ҳамуҷара. Бародар, Эмомалӣ ҳам хел кардагие ки ҳамара худи зан кардагие. Худи зан. Боз як кас имрӯз дута одам қати гап задем дар бораи ин ҳамин масъалаи шумо гап задем, мега ки ту ин корро дар куш наша. Ту гуфтум ту куш наши, ман куш нашам, мирдоҳои гур хуш шава, ҳамин давлати мое ку, ҳамин занҳое ки мегарданд хору зор занҳои тоҷикан ку, ҳамин мардои хору зор гаштиян ҳамин мардои тоҷикан ку, ҳамин иззати амона ки нӯша хӯрде ҳамиам тоҷикай ку. Ту ки хаб кунӣ, ман ки хаб кунам, худо мега ки без ҳамин бандаҳоро чизе дар сараш кулфате биёра, ҳамин ноодами кофири беимони Эмомалӣ ё хаб кардан мегирифтия. Ин ҳамин баъд ов меояд, барашон мегӯянд ки парвардигора, сел меояд, э парвардигора. Ой Эмомалӣ худаш наметавонад ҳамонҳоро карда, турбоҳоро карда, турбоҳои нав монда, турбоҳои калон монда, канализатсияҳои калон монда, канализатсияҳои кӯҳна ай даври ки ҳамон гуфти худ Сталин мегӯяд, ай ҳамон даври Сталина канализатсия ӯ занг зада шидан охир. Ӯро нав кардан илоҷиш нест. Ӯ кисоҳошона нав мекунанд, хонаҳошона нав мекунанд. Одди халқ азоб бикашад, ӯ дар фарқиш чия? Хонаҳои худшон дар баландӣ, дар ҷои хушрӯ, на намай, на тарай, на хунукай. Свет доранд, об доранд, ҳама чизшон дар пеши оби гарму хунукшон. Фикри халқа намекунанд. Фикри халқа ки намекунанд, бояд халқи мо яку худи шумо мегӯем ку инқилоб бародар. Ҳама хеста и бенангу беномусҳоро ку айҷа даф карда, як одами эмондоре ки ҳалол луқма, ҳалол луқма меёра, ҳалол луқма бихӯрад. Бозорҳои Тоҷикистон ҳозир ман дар съёмка мекунам, мепартоям, як нунфурӯша пешаш мебарем, нуно чанд сумае? Мега 3 сомона мега. Мега ки биё ҳамира 2 сомону 50 дирам бикун, бика қасам хӯрдиса ба номи Оллоҳ, мега ман як сум монда дар болош нафурӯхтаистам, ман 20 дирам монда фурӯхтаистам. Пеши картошкафурӯшам бирава, картошкафурӯшам ҳамон қасама мехӯрад. Пеши гӯштфурӯшам бирава, гӯштфурӯшам ҳамон қасама мехӯрад. Вақте ки дар давлате ки қасамхӯрӣ ки зиёд шид, Парвардигор ай ӯ давлат файзу баракота мегирезонад. Бародарон, ҳамин тоҷика иҷозат битен, қатиш як суҳбат бикунем, иншааллоҳ ки Ман дар як минтақаи зиндагӣ мекунам, ки ман картишкафурӯшам худам. Ту мегӯӣ, ки картишкафурӯшӣ ин қадар пул мегӯянд, ту ҳамун меҳнати картишкаро медонӣ? Як худат як қонротӣ. Мавзӯи картишка тамом. Бародар тоҷик, ман мехоҳам қати худтон суҳбат кунам. Бифармо, чӣ дард дорӣ? Дар миёни отат будӣ. Охи дидӣ, охи ту бо гапи қабе мегӯй, охи гап. Гапи қабе азадистӣ. Медонӣ, мегӯй, ту мара қанғарот гуфтестӣ. Қанғарот, ман чиста тоҷикам, бародар. Як дақиқа, бародар, бес, як дақиқа. Тоҷик дар болои чӣ шиштагӣ? Хеле нито шиштагӣ, ҳам дуруст бишӣ. Охи ман куҷои шиштагӣ нестам, куҷои шиштагӣ ҳастам, ака? Акай ки, акай, акай ки, акай Астанаев? Ман тоҷикам, фамилии ман, фамилиям, ман медонам, ки тоҷикиай, Авлиёев ай, Астанаев нестай. Гӯш кун, просто ман ая халқи ман. Як дақиқа, Астанаев, як дақиқа, як дақиқа иҷозат бите, ман қатъиян бародари тоҷик суҳбат кунам. Бародари тоҷик, бифармо, чӣ дард дорӣ? Ман дар форма филми тари шиштаги одаморо дидагим, безеб шиштагиам. Бароям биё, соз биши, мардак гори биши, мардума бибин, чӣ хел шиштаги. Ака, ман мужикам, ман любой хе мешинам, фаҳмидӣ? Просто не, соз биши. Охи не, просто ки шумо мара сирм карден эфир, барои чӣ? Бес този, як дақиқа, бародар, ки на думоди Эмомалӣ Эммануэл, охир сухан та бугӯ, бародари азиз. Яъне ягон пайғом дорӣ ба мардум, бародари азиз? Ҳозир бес садота ман аввал. Тоҷикистонӣ, ай ҳама тоҷикистониё илтимос, ҳеҷ вақт шумо нагӯен, ки шумо узбакен ё тоҷикен ё қунғиротен ё урусен ё кулобиен ё ғармиен ё чиен. Мо ҳам дидем ғармиша, ҳамсояҳои ғармӣ дорем, ҳамсояҳои кулобӣ дорем, ҳамаш меда, ки 17-18 сари солай мо ай ватан берунем. Ҳозир инаи гуфтестай ку, фамилияи ман тоҷикия, та Астанаети, бародар, иё ай ку, иё одам нестанд, одам нестанд. Бародар, ҳамин одамое ки Тоҷикистона вайрон кардагианд, ҳамин намуд одамо, ҳамин намуд одамо Тоҷикистона вайрон кардагианд. Бародар, бародар, агар хитам ранги ҳам бушнонанд, шояд хитам гапа бугӯй. Безеб шиштагӣ буду, бача, фаҳмидан дар кор аст, ҳеҷ гап надорад. Геморрой шидагия, геморрой, геморрой Астанаев, геморрой аюта шидагия, ман намедонам. Э Баҳодур, э Баҳодур, бародар, ман худ. Хоб, бародар, ташаккури зиёд, бародар. Гап зана, бумон гап зана, бумон гап зана. Худо нигаҳбонтон. Як дақиқа, ана оз як дақиқа, бародар, мемонем, гап мезанем, то ки бародари ана Ҷовидон, яъне ки пайғоми шумо ба мардуми Тоҷикистон, чӣ бояд кард, чӣ гуфтанед, бародар? Интернети шумо ай заряд биканед, агар заряд набошад телефонтон. Заряд ай мембур, агар биканамаш. Анав зарядтон ку ҳам қадар памех додеста, ҳеҷ фаҳмида намешавад гаптон. Хоб, баъд мебурам, худоҳофизӣ мекунам. Бибинем, бародаро, ҳами масалан минам як калити хонара, калити хона, квартира мегирам аз шумо. Бибинед, бад диққат гӯш кунед ин сухана. Вақте шумо мара бовар мекунед, калита метиҳед, ҳами хонара ман хеле слово қад қабул кунам, бояд ҳам хел биспорам. Ҳами хел ҳастай, бародаро? Вақте ки шумо миен, дар ҳамун ҳолат хонаи шумо дар дасти ман дар ҳамин фасод задагиай, бояд ман ремонт кунам, биспорам ҳамун хонаро. Ҳамин хел аст? Бале. Вақте ки ҳамин гуфти гапҳо, тамоми ҷои хонаро ман накардам, иҷа виноват маем, охе шумо нестед, ҳанами ҳукумат ҳани виноват Раҳмоновай. Мо имрӯз анаму давлата мо додагишем, мо мегиремш, вале проблемо ҳал кунад. Ташаккур, бародари азиз, миннатдорем, ки бо мо будед ва то имрӯз. Ва дар сухани шумо ман илова карданӣ ҳастам: албатта, ки Худованд агар моро ба сари то ҳамун давлатмона соғ саломат бара бирасонад, албатта, ҳамаи ин вазиру назире, ки даст доранд дар ин кор, дар ҷазир шидани ватан, чӣ қадар фарсуда шиданаш ин ватана, гӯем, ки ино шабу рӯз 24 соат под присмотр военный дар по дӯстошон занҷир зада, мисли ҳамо африкансора мекарданд, ку сиёпӯстора солҳои пеш амрикоиё, анаму хел колодецҳоро рост мекунанд. Ё ҳама ина канализатсияе, ки имрӯз ҳама канализатсиё ҷазир шидагиянд, ручной ҳозир фурсат доранд, ки ба техникаеро анҷом бидиҳанд, аммо намекунанд. Рӯзш мешавад, ручной мекунанд, ручной. Ман ира гарантитон метавам, агар ман ҳамуҷа бирам бирасам ку, ман гарантитон метавам, чӣ хеле ё кор мекунанд. Ҳамон қадар шабу рӯз кор мекунанд. Он заминое, ки фурӯхтан ба мардума, заминое, ки ба мардума фурӯхтан, ӯ замино заминои корам буд. Барои як замина корам кардан медонед, чӣ қадар вақт дар кор мешавад, ки як замина корам кунед? Ӯро бобоҳои мо, калонҳои мо чӣ қадар меҳнат карданд, 5 сола, 10 солаҳо задан, ки замина корам кунанд. Имрӯз гирифта аз таҷои замин фурӯхтагӣ аст, 4000, 5000, лаҳми зурай қиматай нархш гуфта фурӯхтааст. Имрӯз танқисии продуктаи мо майсари неми аст. Албатта, ки мо проектҳо дорем, ба ҳам проектҳо қишлоқҳо мешавад. Мисол, чанд хона, ба мутобиқи ҳамон хона больница, ба мутобиқи ҳамон хона стадион, ба мутобиқи ҳамон хона, бигем, ки мактаб мешавад. Аю як дона зиёдчи хона дар уҷа намешавад. Инсонҳое, ки дар заминҳои корам кардагӣ ҳастанд, албатта, иё кӯчонда мешаванд инҷо, ӯ намемонанд дар уҷа, мумкин нест, барое ки уҷа нони мардум аст, ӯ рафта дар болои нони мардум шиштагӣ аст. Мо наметавонем, ки бигирем, як ҷои дигара 10 соли дига бизанем, барои сангоша бичинему корам кунем. Барои ҳамн ин проектҳо ҳаст ва бояд канализатсия қатъӣ боша ҳамаш, қишлоқҳоам, проектҳоам беиҷозати архитектор, беиҷозати, бигем, ки ҳамун прораб, беиҷозати чи аз пеши хона намесозад. Албатта, мо ният монда ҳаст, ки оянда, яъне тасмими мо ҳамин аст, ки заводҳои ғиште, ки мебароранд, ғишти пухта, аз онҳо налог гирифта намешавад. Яъне ки бояд барои мардум то ки арзонтар бита, банкҳо қатъи кор кунанд, мардум тавонад ба тариқи кредит бигирад, яъне моҳона ҳамон қадари пул мета, хонаша буд кунад. Хонаҳои мардуми тоҷики мо аз ин сипас набояд лоӣ бошад. Барномаи ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24: хонаи мардуми тоҷик ҳайғишти пухтаи саб сирхи, танаш дар роған шакидаги ку блеск мета, ита бигзари ку, тана девол дар нигоҳ кардам, ӯи сарта шона кунид. Яъне ки бояд аз ин чизо шавад. Хонаи тоҷикистонӣ бояд аз ин чиз шавад. То кай мо ғишти лоӣ қатъи хона мекунем, мо мезана ча? Ин барномаҳо ҳаст, оянда ин барномаҳо ҳаст. Шояд 20 солда, 30 солда тамоми мардуми тоҷик мо обновить шавад, аммо ин барнома аст, ки коме заводи ғишт рост мекунад, ӯ налог намеспорад мутобиқи 10 сол, 15 сол, то ки нархи арзон бита, мардум кор кунад, банкҳо қатъи кор. Иншолло, ин ояндаҳо ҳаст, бародар. Яъне ҳар қишлоқи мо бояд ку, ҳар деҳае ки рост мекунем, бояд дизайн дошта бошад. Як деҳа фалон дизайн, як деҳа фалон дизайн, мисол гирем, як қишлоқи дигар дигар дизайн бошад. Ҳам хел дизайно боша, ки ҳамин қишлоқ дуромадагии одам ку тоҳратш бишкана, ай сарака бирава тоҳрат кунад. Бояд ҳам хел қишлоқҳо бисозем, ҳам хел шаҳрҳо бисозем. Оҳиста оҳиста мешаванд, ки оянда ният ҳаст. Ана хай, ака, биё, акрута нишон теранги. Ака, чо кади, ғалтиди, ховут бурда, фуромади, аю болое ки шиштагӣ будӣ, тоҷик. Ҳами акай Абумусора бу қати як ҳами бародар тоҷик қати гап чӣ гапе дошт? Акай Абумусора як саволеш медод. Бошад, агар мара иҷозат битен, ман қатиш як суҳбате мехоҳам дошта бошам. Фақат кӯтоҳтар бигирен, то ки инҷа бародар Астанаев як дақиқа гуфтаги, чизи гуфтагӣ аст. Ҳамин бародара пурсем як дақиқара ку чӣ мега, баъд шумо суҳбат кунед. Хоб, инҷа навиштааст як одам, ки бародар Астанаев як дақиқа, ба фикрам, навиштагӣ аст. Бифармо, овоз табук шуд. Салому алейкум, бародар. Як бори дига якум бо суханам мо кардем, акай астана. Ба ҳама бародаро салом. Ҳамин бародаре ки тоҷик бисёр гап зад, ман ҳамда як мисол биёрам гуфтам барои ҳавай, агар иҷозат бошад. Ин мисол қатъӣ намефаҳмам, бародар. Лабай? Ин мисол қатъӣ намефаҳмам. Не, мо фаҳмидем, аки намефаҳмам, як мисоли оддӣ меёрам, ки ҳамин мо дар оила чор фарзандем, чор фарзанд. Ҳамин падари ман, мисол меёрам, ҳамин падари ман золимай. Мисол, медонад, ки ман такси кор мекунам, мисол, додари дигари, мисол, мактаб да муаллимай, вайш, мисол, строитель, ӯ дигариш, мисол, пекарня кор мекунад. Медонад, ки ҳар яктаи мо як моҳда чанд сум ойлик мегирем. Вақте, мисол, ҳамун вақту соати ойлик мешавад, мегӯяд, ки ҳамун, мисол, ойлика полный мегирад. Вай фикр намекунад, ки ту, мақсад, раҳ да мерай, мошинат вайрон мешавад, ё ки вай фикр намекунад, ки ту фарзандат касал мешавад, занат касал мешавад, попишид медарад. Ва ҳамин фикра надорад. Вақте, мисол, ту дар раҳ балони мошини мекафа, мисол, дар кисат сум надорӣ, ту, мисол, занг мезанӣ, мегӣ: «Падар, ман, мисол, дар раҳ мондам, балони мошин мекафидам, сум надорам». Вай, мисол, мегӯяд, ки акам, як балон чие, ки тавай соз карда наметавонӣ? Ту маҷбур мешавӣ, як кас қарз мекунӣ, як кас қарз мекунӣ. Тамом, бародар, чӣ и ба фикр мамо чиш қисса шояд омадам. Ҷавобша гардонам, ака Астанаев? Не, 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 ҷавобша нагардон, беҷон, тагардон, хаб. Хоб, бародар Муслим. Бошад, бошад, ҷавобша нагардон. Фақат тоҷик, дарди худона барои ман бугӯ, мақсад ва мушкилоти шумо чӣ аст? Ман оз ман мегӯм, ира дардча, бародар, як камтарак маззаш нест. Агар имкон боша, як куфай суфай туфай ягон корш кини, агар соз мешавад. Ҳамун дардча бифаҳмем, иншаалло, ку як дардча қисса бикуна барои ман. Ози шиштагӣ буд ку, надидӣ шиштанша, мисол, безеб шиштани. Тоҷик, бифармо, гӯши дорам. Охи, ака Астанаев, иҷозатон буда, ман гаптон бизанам? Агар не, мара аиҷа мегирад, хориҷ мекунад. Тамом, тамом. Хориҷ намекунад. Бугу, ҳамчуне дар мекарда, чӣ ба ту тарӣ мешинӣ? Бугу, ин ҳами акам суфут мекунад, соз меша, ин малоя. Не, ман дар ҳамин чири чизи бигем, ҳамин муҳтоҷи муллоҳои худмон нестам, барое ки ё як нафас барои ҳамин сиф кунанд барои шифои мардум, дуюм нафасшон барои шифои зинои худшонай. И якум. Муллоро як тараф бимонед, ягон мулло нестай. Дардата барои ман бугӯ, чӣ дард дорӣ, даъво аз чӣ дорӣ имрӯз? Даъво ман аз ҳақиқат дорам. Ман инами айсари ҳамин барнома, барномае ки акай ҳамин ки дурумад, ака Астанаев, инами акай Баҳодурам хича ози чортааш гирифтаста, як доф мегам ман Кулобам, як доф мегам ман Қирғанам, намефаҳми дига як гиҷо. Инора бигзор, дарди худат куҷо аст, ҳаққа дар кадом тараф мебинӣ, ҳамира барои ман бугӯ. Тарафдорӣ аз куҷо ҳастӣ ва ҳаққа дар кадом тараф мебинӣ? Ҳаққи ман ҳамия ки, ҳаққи ман ҳамия ки, барои чӣ ман ин ҳамин гурӯҳи 24, ман қатъи ин ҳами акай Ҳусейн, ки Ҳусейн кияй, фамилияш фаромӯш кардам, ман не гурӯҳи 24-ам, не ягон гурӯҳи мухолифам, ман ҳақиқатгӯам, фаҳмидӣ, бародар? Просто дар куҷо мебинед шумо? Ҳаққа ман вақте ки дур омадам, дар ҳамин эфири, намедонам, касе буд, ки як қирғиз дохил шуд, ин ҳамин шахсан акаи ки Астанаев дур омад, гапа товуш дод, ина хеле гирифтак, мақсад, сарвари миллати моро пас зада иста. Ӯ мега, ки ви хотите. Сарвари миллатет, сарвари миллатет кияй? Сарвари миллати ту кияй? Ту тоҷикӣ? Ма сарвари миллат надорам. Сарвари миллати ма Расулулло саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Ман аз миллати Иброҳими Халилоем. Во, бале, бародар, сарвати, ну, то ягон кас бар Муҳаммад, ягон кас Муҳаммада гап зад? Сарвари миллати маам Расули Аллоҳай, сарвари. Ягон кас ба пайғамбар гап зад ҳамиҷада, ман худам ҷазо шабтам. Ҳоз мегӯӣ, ки сарвари миллати мара паст задан. Ягон кас бар Муҳаммад Бародар, ту миллат то дина сарфарош менай. Миллати ман миллати Иброҳими Халилуллоҳ ай, бародари азиз. Фаҳмидестай ман чӣ гуфтестам? Эй бародар, ту сарфарои миллат то динира мерай? Ман тура гуфтаестам, ки ман аз миллати Иброҳими Халилуллоҳам. Ту фаҳмидестай ман чӣ гуфтаестам? Э, ин ҳами як гапат бигӯм. Ту сарвари миллатат кияй ҳозир? Бар зидди ки гапи Сарвари миллати ман муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ай. Ман дальше намегӯм. Боракаллоҳу фикум. Ту даъво аз Эмомалӣ Раҳмон дорӣ, яъне ки сарвари миллатат Эмомалӣ Раҳмон аст. Охай, имрӯз ки ӯ президент ай, ҳами Худованд назар накунад, ту дар бозори не гум намешам. Астанаев мон, Астанаев мон, фақат фақат. Бача, бестен сухан кунед. Астанаев, бигзор ман бо ороми бифаҳмонам. Тоҷик, як дақиқа бес. Абумусо дардаш дарди пешвопарастия. Ягон агар чилёсинч мекунӣ. Тамом, як дақиқа, як дақиқа. Дарди пешвопарастӣ бошад, як дақиқа. Бародари азиз, пешвои мардуми мусалмон, пешвои мардуми мусалмон Расулуллоҳ. Расули Аллоҳ, Расули Аллоҳ ай. Расул ман тура зарар не, ман тура зарар гуфтам, ки мардуми мусалмона пешвош Расули Аллоҳ ай. Ака, чӣ ба ҳозир ин ҳамин гап, ҳамин гапи мо дар ҳамин шабакаи Ютуби ин ҳами акаи ин ҳами ки ҳастанаев сабт шида истай, повторно метавонӣ бинӣ. Ман гуфтагиам, ки пешвои мақсад дини мо, шариати мо Расули Аллоҳ ай, ана пешвои миллати мо Эмомалӣ Раҳмон ай. Миллати шумо бест, як дақиқа, миллати шумо мусалмон нест, дар дини ислом нест. Оё метавонад, ки як миллат ду пешво қабул бикунад? О, миллати мо аз рӯи дину шариат Расули Аллоҳ ай. Аз рӯи миллат, вақти тоҷики мо пароканда буд, ки тоҷики моро ҷамъу гир кард? Гӯш кун, гӯш кун. Ширки сиёсиро медонӣ чи ҳастай? Ширка медонам. Ширк яъне ки Сиёсиро медонӣ чи ҳастай? Ширки сиёсӣ ва ширки роҳбариро медонӣ чи ҳастай? Охи бародар, ман ширк чӣ будагиша медонам, ман он қадар Ман барот баён кунам, як дақиқа сукут кун, гӯш кун. Ту худат дарк кардестай, ки дар ширки сиёсӣ ва ширки роҳбарӣ гирифтор шудай? Не, бародар. Ана кума барот оддӣ карда мефаҳмонам, бо диққат гӯш кун. Ширк ду нав мешавад: якум ширки акбар, дуюм ширки асғар ва баъдан мешавад ширки сиёсӣ ва ширки роҳбарӣ. Ширки сиёсиву роҳбарӣ чӣ ширк аст? Ширки сиёсӣ ва ширки роҳбарӣ ҳамон аст, ки мега ҳар чӣ ки роҳбар гуфт, қабул, ман ҳамроҳ қабул дорам. Фаҳмидестай? Хоб. Ҳар чӣ ки роҳбар гуфт, ман ҳамроҳ қабул дорам. Ту мегӯӣ, ки ина ҳозир агар ки роҳбаре ту, пешвои ту агар бига, ки ҳамин ту ришта монди, гумроҳи, ту қабул дорӣ ҳамира? Барои чӣ ман гумроҳам? Барое ки ман риш мемонам, ин суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ки ҳамин риша бимон, агар ки ту бимониш, роҳбарат бига, ки ту гумроҳ ҳастӣ, ҳамира қабул дорӣ ё ин ки не? Барои чӣ ман қабул дорам? Барое ки ман қабул мекунам гуфтаи Расули Аллоҳ. Дар ширки бест, ана ки ту дарк кардӣ, ки вақте ки роҳбарат мега ришмонӣ гумроҳӣ ай, ту қабул мекунӣ, дар ширки сиёсӣ дохил шудай. Охи, барои чӣ? Ина ман ҳамин шахсан оилаи худам, зану фарзанди худам, кӯдаки ман сесолаай, зани ман чини худмай, зани ман сатр мекунад, духтари ман сесола кӯдакай, сатр мекунад, дааму Душанбеам мегардад, дааму вилояти Суғдам. Ҳамиҷа бест, ҳамиҷа бест, ҳамиҷа бест. Ман барот як суоли оддии дигар мекунам, як суоли оддии дигар мекунам, баъдан суҳбата ба поён мерасонам, барое ки ту тамоман дигар тараф рафтӣ. Ҳамин оёти иннамал муъминуна ихва барои чи ай? Барое ки муъмин бародари муъмин ай. Ту танҳо апаву хоҳари хита дариҷа нагир. Пешвои ту, пешвои ту биромад, гуфт, ки касоне ки сатра ҳиҷоб ба сар мекунанд, гумроҳ гаштагонанд. И гумроҳгашта сатркунандаҳо нестанд. Як дақиқа. Гумроҳгашта сатркунандаҳо нестанд. Сухани ин далолат ба она мекунад. Сухани ин далолат ба ӯ мекунад, ки Аллоҳ, наъузубиллоҳ, гумроҳ аст. Шахсият Аллоҳро гумроҳ гуфтааст, ба хотире ки Аллоҳ дар Қуръон оят нозил кард бар Муҳаммад, ки ба занон ва духтаронат бигӯ чодарҳои худро ба сар кунанд. Ин Аллоҳро гумроҳ гуфтааст. Оё ту боз тарафдориш мекунӣ? Инсоне ки бар зидди Парвардигори ту мубориза бурдааст, бар зидди дини ту мубориза бурдааст. Агар бовар накунӣ, бародар, аз танаи фабгем навора пайдо бикуна, бигзора. Ман ин шахсро тарафдорӣ намекунам. Охирон саволи ман мумкин аст? Як дақиқа. Ту бо кадом рӯ дифоъ мекунӣ аз дин, мегӯӣ ман мусалмон ҳастам, дар ҳолате ки як шахсияте ки бар зидди Худо ва расулаш мубориза бурдааст, ӯро тарафдорӣ мекунӣ? Алҳамдулилло, ман мусалмонам. Як савол метамтон, мумкин аст? Накшен, сирм накунен. Барои чӣ муллоҳое ки ҳастанд, дар дини исломанд, ин ҳамин ранги худат гав мезананд, ҳарф мезананд, барои чӣ занои мардумро дастдурозӣ мекунанд? Ина и зино нест? Тамом, аз баҳри саволат гузаштам. Як дақиқа бест. Аввалаш ин ки ман 15 солае дар Интерполам, аз Тоҷикистон дурам. Ба чӣ хотир маро дур карданд? Ба хотире ки ман пеш аз ин баён кардам, гӯш кардӣ ё ин ки накардӣ, муллои ҳақҷура ва ҳақиқата дар се ҷо гуфтум пайдо мекунӣ: якум дар қабр, дуюм дар зиндон, сеюм дар саҳро. Мо ҳамо ҳақҷӯёиш ҳастем, ки имрӯз дар саҳро биромадем. Моро дур карданд, мо дар саҳро шудем. Дуюм ҳақҷӯёша ба қатл расонданд, дар зери хок ҳастанд. Сеюм ҳақҷӯёш дар зиндонанд. Ӯ муллоҳои дар дохили Тоҷикистон дар болои курсӣ шиштагиан, фақат дар мавриди ҳайзу нифоз гап мезананд. Ин суолта бира барои онҳо бите, барои ман ҳасте. Фаҳмидӣ, бародар? Охирон савол ман метам, мебурам, ҳамин эфири шумо хориҷ мешавам. Барои чӣ ҳоҷим, барои чӣ эшони Нуриддинҷон аз Тоҷикистон ядов буромад, муқобили ҷаноб гав зад? Ира мера дар эшони Нуриддинҷони савол тамети ана мегӯем, ки ягон ҷавоб аз ӯ мегирӣ. Эшони Нуриддинҷон нест, айтан эшони Нуриддинҷон касе дигар ба ту ҷавоб дода наметавонад. Барои чӣ кора кард? Проблема, проблемаи шахсии як инсон оварда дар инҷа дар байни мо гуфтиам гапо ахмақгарӣ накард. Хуб, бародари азиз Абумусо, яъне ки охирон пайғоми шумо барои мардум чӣ аст? Бошад, як сухани дигар мекунам. Бародарои азиз, имрӯз чӣ хеле ки шумо медонед, дар дохили Тоҷикистон ягон уламои тоҷик дар мавриди ҷиҳод гап намезананд, танҳо дар мавриди ҳайзу нифоз гап мезананд, дар мавриди торату дигару дигар. Як чиза фаромӯш накунед, ки беҳтарини ҷиҳод дар муқобили золим рост истода сухан кардан. Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармояд, ки беҳтарин ҷиҳод дар роҳи Аллоҳ ҳамон аст, ки як инсон дар назди подшоҳ баланд бишавад, дар назди подшоҳе ки ҳаққа намега, ӯ зулм мекунад, бигӯяд: ту золим ҳастӣ. Беҳтарин ҷиҳод, агарчи кишта бишавад. Бибинед, як инсони мусалмон, як фарди мусалмон аз нӯшидани шарбати шаҳодат зиёд дигар чӣ мехоҳад? Валлоҳ қасам, ман дигар зиёд чизе намехоҳам. Ҳамин шарбати шаҳодата бинӯшам, аз ин дунё ҳеҷ ормоне надорам. Тамом, агар не ҳамин хотир проблема талай 15 сол боз худ дар шарбати шаҳодат гирифта гашта будем, мегарди, мерай Тоҷикистон, мечаши. Ин мусалмон бояд зирак боша. Ҳастанаев, мусалмон бояд зирак боша. Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло мега, ки мусалмон бояд зирак боша. Инсоне ки худша баравад дар дами шамшер ба андоза, ӯ шарбати шаҳодатам ки бинӯша агар, ҷузви шуҳадо намешавад, ҷузви шуҳадо намешавад, то заҳмат накаша. Ӯ инсоне ки пеши шоҳ да мехеза, ҳақа дар рӯи шоҳ мега, кишта мешава. Ӯ медона, баъди гуфтанаш кишта мешава. Баъд ӯ мусалмони ӯ чӣ хеле шаҳид мешава? Значит, ӯ худкушӣ кард. Он дуруст аст, он дуруст аст, бародар, аммо мо дар мавриди худмон гуфтаистем, ки мо имкони дар наздаш рост чида гуфтан надорем. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки агар мо дар дохили Тоҷикистонам бошем, моро иҷозат наметаҳанд назди ӯ рафтан, ҳатто ба назди ӯ рафта наметавонем. Аллоҳ қудрати ба забон гуфтанамон ки додааст, аз ҳамин ҷо гуфтаистем. Агар ҳоҷи мара иҷозат диҳанд, ки то пешиш рафтана, то пешиш рафтана, мо тура ҳеҷ нагем, бира суханта дар пеш бикун, баъдан кори мо бо ту. Валлоҳ қасам, ман ҳамин 15 соле ки фирорӣ ҳастам, боз дохил мешавам, боз дохил мешавам, то ин ки ҳамун сухан ма бигӯм. Аллоҳ хайр. Акай Абу Муҳаммад, нара як савол. Ассалому алайкум, акай Абу Муҳаммад. Алайкум ассалом. Акай Абу Мусо, тозе бародар, тенҷа як ду сухан мехостум гуфтам. Дидестам, ки илм доред, ба илм Худованд Ҳифзтон гардона, илмтона зиёдтар бигардона, зубонтона буро гуворо бигардона. Амин. Аллоҳ ҳамин ҷо як ҳамин дохил мо медуроем, як моҳ шид тақрибан медуром, савол ҷавоб мекунем. Ҳаминҷа дарки ҳақиқату ботили ҳаминҷара дарк карда суханронӣ кардаистем. Чӣ хеле ман ҳозир беҳтар сухан карде, ки ҷиҳод дар ҳаминҷа мақсад сухан рост суханронӣ кардан. Ҳаминҷа як бародарое, ки ман 5 сол шуд надидамшон, бародарое, ки ҳар фақат алоқада будем, дар як ҷо калон шудем, дар як ҷо. Баъд нашуд ҳамин оиди ҳамин гапу кори мо ҳамон қадр омадан, ояти Қуръон пешниҳод кард, гуфт, ки амри Парвардигор Худованд оят нозил карда, ки итоат кардани подшоҳ фарзе. Ирас мебинам, ҳамин ватсап ма ҳамин панҷ шашта кадоми ҷурае, ки доштам, ҳамин наворо уже панҷ шидагия, уже мара мебинанд, дидан, якта якта кишта блокировка да мондагиан. Короче, мана мақсад, ман ин тамоман зиқ нестум, ман наоборот хурсанд ҳастам, ки ман дар иҷа бародарои ини хел беҳтар, ба илм ҳақҷӯ, ҳақгӯ ман ёфтум. Ҳамин оиди бар ҳамин Худованд нозил кардагӣ як ду сухан мегуфте, ҳамин подшоҳа итоат кардан. Назар бикунед, аз шарҳи оят чӣ бардошт карда мешавад, бародари азиз? Фиръавнам подшоҳ буд, Абуҷаҳлам подшоҳ буд. Чӣ, магар онҳо улул-амр буданд? Магар фармони онҳо болои мусалмонҳо воҷиб буд? Агар мо дар замони хилофати ҳазрати Умар разиаллоҳу анҳу бошем, мо метавонем, ки бигӯем, ки воҷиб аст амри Умар разиаллоҳу анҳу болои сари мо, чун ҳам саҳобаи паёмбар буд, яке аз чор ёрон, ҳам дар замони хилофаташ, ҳамун хилофаташ тибқи ислом амал мекард, тибқи ислом амал мекард. Як роҳбаре, ки тамоман аз дин дур аст, мубориза бар зидди дин дорад, дар куҷо омадааст, ки он шахсията улул-амр асту воҷиб аст амри ӯ болои як мусалмон? Ин як. Дуюмиш, ки ман як баромади эшони ҳоҷиро ҳам гӯш кардам, мегӯяд, ки подшоҳ сояи Аллоҳ аст. Назар бикунем, ин куллан гуфтани ин сухан ширк аст ва гӯяндаи ин сухан куфр аст, куфр аст. Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло аз ҷиҳат пок аст. Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло аз ҷиҳат пок аст, аз макон пок аст, аз тамоми хӯрдану хуфтан, хоб аст. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аз соя пок буд. Чӣ гуна Аллоҳ соя дорад? Аз куҷо гирифтани далоила? Дар куҷои Қуръон ва аҳодиси набавӣ аст? Дар ягон ҷо нест. Ине, ки подшоҳ сояи Аллоҳ аст, ин гуфтани ин сухан ширк аст. Ин сухана дар ягон ҷо назанем. Ҳақиқата мазаша фаҳмидум ман, иншаалло, ки дохил шидам, уже дуромадум, ман қафо нест. Худованд худаш нигаҳбонам боша ҳар яки моро, шумо бори инсонон, бародарое, ки ҳаминҷа ҳақ сухан ронӣ мекунед, суханои Аллоҳа пешниҳод мекунед. Ва Аллоҳ қасам, ман намедонам, дар ҳамин мавзӯъ иштирок мекунам каме беш, зарра зарраи ман ҳис мекунам, ки ман як маълумот, як дини исломӣ, дунёвӣ ин хел бародаро ман гирифтаистам. Ташаккури зиёд, бародари Абумусо, ки бо мо буден ва гӯем, ки фикру назари худа гуфтем. Миннатдор ҳастем. Иншолло, ки умедворем, бозам барномаҳои оянда боз. Худованд падару модаратонро раҳмат кунад ба ин тарбияи кардагӣ. Худо нигаҳбони. Омин. Хоб, на бародари, бигем, ки бародари бародар, салом алейкум. Чогади и ӯ бародар Абумусо а шапкара чапа намонди. Ман хел кардам, бародар Абумусо авза кашид, дар рафта тоқӣ пӯшиди, дар рафта. Сози, бародар? Ва алейкум ассалом. Дар масъалае, ки имрӯз мондагӣ ҳастем, чаро и камтар борон буборад, Тоҷикистон ба Венетсия табдил меёбад? Чӣ гап аст? Айби ки аст? Ба қавли худатон ки омайде кала ғавс бекун. Дар 30 сол Эмомалӣ ватан сохт ё ки авлоди худча қати худаш? Авлоди худа. Ва мо ҳамин 20 солеси, 20 солеси муҳоҷиранд, ҳамин оиламоя барои нағз шуданаш, фарзандомои нағз тарбия кардан, нағз хӯрондан, нағз пӯшондан. Калға ҳам 30 солеси фақат ваи худаш, кайфияти сафои худаш, тамом, дига кор нест. Ҳа, оила як давлатдорӣ гап декун. Ҳамин хел ми? Ҳамин тоҷик дарк накардан, ҳамин дарк накардан, ки ҳамин инсон нашида истодааст, мисол. Як сол мешавад. Хобанд олиам. Маъзарат, оқибат чанд соли охир аст, ки 20 сол зиёд свет намета барои мардум. Хонаи вазир свет дора, хонаи назир свет дора, хонаи Эмомалӣ, домодош, қдаҳош ҳама свет дора, леки халқи оддӣ свет надорад. Як агрегат барои оилаи ҳами асобина кор мекунад, ҳами генералу пенерал, ки бояд свет дошта бошад. Дигар агрегатҳо фурӯхта мешаванд, миллат свет надорад. Ҳамин миллат дарк накарда мерад. Аз нигоҳи шумо ки мешуд, чувствует накард? Не, майли, ӯ халқа, мисол гирем, чӣ накард, аммо халқ бояд мефаҳмид, ку мегуфт, ку эй инсон, мисол, хайр, на як сол киштӣ света, 2 сол киштӣ. Халқ ҳамин қадар бефаҳм аст, ки мисол фан мекунад халқа, ки ови ГЭС кам шида истодааст, мо наметонем свет. Ҳеч хеле ови ГЭС аст, ки вақташда текстил кор мекард, свет дода метонист, алюминзавод 100% кор мекард, свет дода метонист, плюс мардуми тоҷик 24 соат. И чӣ бало шид, ки баъди Эмомалӣ омад, об камшавира зад, свет намешавад? Яъне ки ҳамира мардум дарк накард. Ман, рости гапа, ман ҷавонӣ ҳамира дарк, ман қатъи падарам дар ин масъала гап мезадам, ку падарам мегуфт, ки гап назад дар ин масъала. Мисол гирем, ман қатъи худораҳматӣ бобом гап задагим дар ҳамин масъала, ки инами инсон ку и последний пидараз, инами инсон оқибати инами Тоҷикистона ку ба нобудӣ ме Худораҳматӣ кард. Ака Астанаев, чӣ кор бояд кард? Хуб, ман аз бародар пурсида истодам, яъне ки калонсолтар аст. Нафаҳмидем, дарк накардем ҳамин чиза? Не, дарк кардем мо. Ҳам падар модарамо чӣ гӯям, ҳамин вай чӣ гӯям, шумо чӣ фаҳмонам? И накун, и нарас, ҳамин системи ҳам вай тарсондан кири вай киром дигдем. Ҳамун падар модар дарк накардан. Мешад, як рӯз нағз мешад, як рӯз нағз мешад гуфта, ба ҳамин дараҷа омдем. Мана шумо. Чӣ қадар командиро будан, ҳамашон дружно буданд. Аз и тарафаш и тараф дружно буданд, бар ба бар, у тарафаш у тараф дружно буданд. Ҳамира якта якта гирифта бурд, якта якта да навбати худшон омаданаку хомӯш истоданда, гап назаданд, бараш дар рост нашиданд. Ҷабиё чӣ байраванд бари кит, барое ки як звание боло дод, як вазифа боло дод, як фермара гирифт, ба министр, ба министерство табдил дод, номша министерство кард, чор гӯсфанда дар болош, ира раҳбар монд, гуфт министерствои министрай министр. И фахр кард, ки ман министр шидагием. Неки амраша гирифт, бурд, суд кард. Маслиҳатчиош одамои. Баъде ки ӯро бурдан, нобуд кардан, баъд ченчид бо дид, ки кадомиш кард зидди кадомиша, ку иша бигирам, бо иша гирифт. Ҳамин қадар группараку дона ба дона, дона ба дона спокойно гирифта, як колхозчи, як тракторист, инами инсонҳоро якта якта нобуд карда. Иш хомӯш буд, фардо дар сари иш омад, иш хомӯш буд, фардо дар сари иш омад. Ина имрӯз ягонташ нест. Як таму генерал шоҳ меганеш, бо шоҳ командирш меган, бовар кунед, ҳайда арӯс кубай бениҳоят маззаш нест. Чӣ кор кунем? Ҳайда як арӯс кубай. Ман як хеле фикр мекунам, ки агар ҳамин Сангак Сафарам ва ғайроам зинда мебуданд, агар кишта наметонистанд ҳамон ҳолата, аммо ба ҳамин ҳилла вале пушти зиндон рафта буданд. Албатта, бале. Бароем чӣ кор кунем? Чикор кунем? Ман фикр ҳамин ОБС, бахши ака Астанаев, ҳамин ОБС дигар дигараш дар ҳамин Тоҷикистон ина чанд сол шуд, то 15 Понздаҳ, 20 сол зиёд чи дар ҳамонҷо иштирок мекунанд. Ҳамо чӣ мебаранд дар ҳамонҷо, чӣ кор мекунанд? Ина нест мақсад, ки ай Олмон, ай Америка, он инами демократия, ҳамин як председатель, як надзиратель, як касе ки ҳам сар кунад, ки халқ ҳам бихезад. Халқ худаш намехезад, ака. Мо аиҷа гап застем, мо ҳаракат дорем, халқ тарсе ҳама хеле дар дуруш ҷо кардагие, ки ОБСЕ чӣ намекунад? Вазифаи ОБСЕ, дигар организатсияе, ки дар Тоҷикистон қарор дорад, як вазифа дорад: ҳамун системаро меомӯзанд, протокол мекунанд ва пешниҳод мекунанд, кор и кор и кор карда нашавад. Дар ҳолате ки ӯ корро бозам такрор шавад, протокола бигӯем, ки яъне ки такрор шид, ӯро ба чӣ гирифта, бигӯем, дар дигар давлату созмонҳо, яъне ки давлатҳо пешниҳод мекунанд, чӣ чора мебинед. Ва ӯ дигар давлат намегӯяд, ки ман ракета қатӣ мезанам Тоҷикистона. Хай, мегӯям, ман санксияш мекунам, ман ина дипломатоша қатъ мекунам, ман як шаҳрвандоша намемонам биёя иҷа, мегардонам. Ягон қудрате ҳаста, ки айсари нав бардора, ҳамин выборша айсари нав бардора? Ҳамин дидеста, ҳамин гап кори он қудрате онҷо ҳаста, ки муроҷиат кунӣ, он хеле ки айсари нав выбор кунад? Дар тамоми дунё, дар ҳолате ки ҳамон мардум агар нахезад, талаб накуна, ба як одам, ба ду одам, ба 100 одам, ба 1000 одам даъво кардан, яъне ки бибинда, инқилоб ё ин ки даъво кардан. Ма пештар аввал чӣ гуфтам? Дар ислома мардум ба ғуруруш қабул кардагӣ аст, на ин ки ба гирьяву нолааш. Якчанд одам гирьяву нола аст. Бояд ғурури моро қабул мекунад дунё. Вақте ки мо майдон мебироем ку, уна вақт ОБСЕ та меояд, дигар та меояд. Барои чӣ мо дар дунё биромадем? Сабабаш ки мо биромадем, яъне тоҷику тоҷикистониро нишон бидем, барои он ки Эмомалӣ дар тамоми баромадош ай саҳар то бегара террорист, экстремист гуфтагӣ аст, ҳамаро киштагӣ аст ба номи террористи, экстремист. Моро ҳам меқапид ба номи террористи, экстремист. Ба Худо қасам, охир мехоҳам ина оз нишон метавам шаҳодатнома. Ина тоҷиким, агар битова, ина тоҷиким, суратон, ина иш русим. Барои ришмараби, ина ришмаби. Дар ҳамин ҷа як кас кордор нест, ба Худо намега, ягон чиз намега. Ман дар давлати, бигем, исломӣ нестам. Мо омадем, дар ҷомеа нишон додем, ки Тоҷикистон оппозитсия дорад. Тоҷикистон камера Эмомалӣ террорист гуфта киштагӣ аст, ӯ оппозитсия буд. Имрӯзу фардо мо равем бихезем, а вақте ки моро қатл мекунад, яроқ мегирад, Эмомалӣ Раҳмонов калимаи террорист истифода бурда наметавонад. Мегӯяд, ки мо ёро мешиносем, ё 10 сол, 8 солу 5 сол дар созмонҳои мо иштирок кардагӣ ҳастанд, баромад кардагӣ ҳастанд, ино инаи қадар номаҳо додагӣ ҳастанд дар мо. Чӣ хел ти як инсонро ё дар инаи қасон дар Аврупо зиндагӣ ка, мо медонем ё киян, яъне ки и тараф қатъи аст. Ана хоб, бародари азиз, бародар, охир сухани шумо барои мардум. Охир сухани мо ҳамин, ки хай, чизе мавалаш, хай, Аллоҳи меҳрубон золимоя барқи худоят бояд кунад, вагарна хор кунад, залил нест нобуд кунад. Хай, маслиҳат ҳамин, ки хе кунем ино шояд. Хай, чӣ гӯям, мисол, мана ҳозир мана гап мезанем, ҳама зидди ҷаноб Раҳмонов гап мезанад, мисол, Эммануил. Мисол, шумо як рӯйхата вай мекунед, ташкил мекунед, мисол, мана хай, мисол, ман ҳозир Россиямда, ман паспортам кери, мисол, паспортуни, мисол, номери шумо WhatsApp, мисол, ё имоми роҳӣ мекунам. Хай, бинем, чи кани чанд қадар мо инқилоба тайёр набошад. Ин хай, гап мезанем, пагрӯз мебарояд, тамом, ин намешавад ин корро. Мешавад, бародар, ами гап задан гирем, имрӯз инами қадар. Иншоалло, агар дар навори кабирӣ иштирок кунед, дар навори акаи Ҳусейн иштирок кунед, иншоалло ҳаст. Дидестам, пешравӣ ҳаст, иншоаллоҳ мешавад, беҳбудиҳо хеле бисёр аст. Рӯйхати махсус шавад, ки ами донем, ки мисол, ҳа, мо, мисол, 1 миллион шудем ё 100 000 шудем, мисол, вай подписчико хай медонам, мисол, хай, гап мезанад ҳама бачаҳо, мисол, хай, мисол, аксгирими, беаксми гап мезанад, лекин ин худаш тоҷик мардум чапо мезанад 200 градус. Бародар, як оддитарин чиз аст, ки барои як мевара хӯрдан дарахта шинондан дар кор, ухаживать кардан дар кор ва чандин сол поидан дар кор, ки то ки мева бита. Инқилобам, яъне барои меваи инқилоб Бояд анаму хел қатъи мардум, чӣ хеле ки ҳамун дарахт қатъи ухаживать мекунӣ, мулоим мекунӣ, об метӣ, нигоҳ мекунӣ, ки ягон гов, бузу муз омада нахраву дарахта, яъне ки иҷам бизо мегӯянда барои фанду фиреб кардан одамо. Мо бояд анаму хел, мо бигем, фарзандони инқилобо бояд ҳамун хел выращивать, тарбия кунем, ки то ин ки фардо инами фарзандои инқилоб анамун меваи инқилоба меоранд. Иншоалло, ҳамон рӯз расидагия. Бале, аз ин чизо аст. Бародар Асанаев, бародар Асанаев, ба ҳами ина, бародар Фарҳод, ҳами ҳози ком мега, инқилоб дерай ку, инқилоб наздикай, барои ку уже халқ уже тарсиш гум шид. Вақте халқ дар иҷа намебиромад, бози халқ биромесай, рӯ парӯи Раҳмонов, калағафси Раҳмонов гап зест, ки нигоҳ ке, калағаф, домодои 70 домод, наи Исмоили наркоманд, наи Рустами наркоманд, фақат кайф сафо кеса айшоти мо, айшоти мо халқ неки наиҷа ҳамаи сел омад, зад, ҳамара зада, хоноша ҳамвор кесай. Ту калағафси ҳаром, иномарката кам кива, як кота именно МЧС мустаҳкам мекард, чрезвычайный положение да ӯ як мошини ӯ гиртаги 10-та техника, барои чрезвычайный положение 10-та техникаи мошини мешавад. Не ки даисо фақат хуни халқа макидесанд, 30 сол фақат хуни халқа. Бародар Баҳодур, бубин, барои нами мардуми кулли тоҷики мо, чи афсара, чи сарбозу ки мо имрӯз дорем, шабу рӯз ҷон фидо мекунанд барои сарзамини мо, барои нами дарс аст, ки як дарси, бовар кунед, ку и дунёву дунё дар марзи Тоҷикистони мо, ака, ба гуфти худшон, 19 солдат, яъне ки мурд. Аз байни ина чанд рӯз, 10 рӯз мегузара, ҳоли Эмомалӣ тазия баён накард. Эмомалӣ дар Москва буд, дар Афғонистон таркиши. Эмомалӣ даруни самолёт да уже тазияша баён карда, навишта, чоп кард. Представить кунем да, яъне ватан мегӯ, ватана ки раҳбарӣ карда истодааст да, ки да ту хизмат карда истоди, кадом режим да ки ту чени саг қадр надорӣ, ки тра президент. Мо аюра талаб намекунем сари мурдаш биаранги Эрдоган, аммо метавонад як телефон, ҳами тамони ё компютера бигӯяд, ки ба тамоми ҳамватаное ки мисол фарзандошон аз даст доданд ё ки фарзанду қаҳрамоно, яъне ки звание дода шавад, ман тазияи худро баён. Як тазия баён кардан, як ҳамдардӣ гуфтан, ки ҳамдард барои мардуми тоҷик. То имрӯза ягон авлоди Раҳмонов, Рустамаш генерал аст, Рустамаш, Озодаш раиси парлумон аст, раиси, бигем ки, дастгоҳи президент. Бибинед да, тамоми авлоди хати дар парлумону болотарин мақомота дорад. То имрӯза, мебахшену, ами Озодаш ку, ба фикрам, ки чени ами як пашми пош намегирад мардуми тоҷик. Намегирад, намегирад. Ё специально қасдан кардестиам, қасдан ам гуфтеста, фаҳмондеста, ки мо шуморо задагием, намекунемтон. Президент нест, раиси дастгоҳи президент аст, раиси дастгоҳи президент аст. Вақти президент нест, як тазия баён кардан, навиштан жалко аст. Вот тоҷикои мо ку, шумо ку, ба худои нами, як қалам, як ранги ручка вори қадр надорем дар пеши ин инсонҳо. Вай мега, пешво мо бо шумоем, военный ё шиштагӣ дар даруни автобус, пешво бош. Ба худо, ту мембри ку, намо военный, ту мембри ку, ранги саг мебаранд, гуруд мекунанд, унам пешво. Кӯдакат гадо мешавад, моҳишик мешавад, инами духтар дошта боши, фарзанд, фарзандат фоҳиша мешавад, инами дар бадар пакет мефурӯша, мегарда. Кай як кас дар ёд мебиёяд, ки ту рафтӣ дар оҷа ҳифз кардӣ, пешвои миллат гуфтӣ, пешвои миллатат намекунад, ғамта намехӯрад. Чаро Акай Асанаев, акай Асанаев, ман ами як чизи, ман амияй, ки ман барои ами ҳамаи шербачаҳои Тоҷикистон, сарбозои ватан, бародаро, ҳеҷ вақт номи калағафси ҳарома нагирем. Фақат наму сарбозои ватан мурдагиан ку, суратҳои навора бигирем, агар худое ки нашавад ягон чиз, фақат суратҳои навора бигирем, бигӯем, мо ба наи шербачаҳо фахр мекунем, ки имрӯз чуна киндики синашон дар тири душман, зери тири душман мондан, халқа муҳофизат кунанд. Ҳазор раҳмат, мо. Имрӯз метавонем гуфта, ки армияи мо шербачаҳои мустаҳкам дорад, не ки наи калағаз гум боша ва як одам дига боша, ки имина и хонаи ӯ қаҳрамонои худмо надидам ку, асфалт надора, бовар мекунӣ? Асфалт не, ҳамин пеш хонааш лой даден, лои чал мегарданд. Хонаи вора дидӣ? Ҳамин қаҳрамоно бояд чем дворец и калағаси ҳаром мекуна ку. Ҳамаи ҳами одаме, ки дар граница сарбозои ватан, бояд сума дар наво тақсим кунад, ки наво ранги шер вори зиндагӣ кунад. Имрӯз ӯ ай дунё натаи бе ҳичи рафтагиам, бовар мекунӣ? Не ки ҳазор раҳмат ба падару модаршон. Не ки ҳами қама гуфт, ака, пеши гапма ҳами қама гуфтание, ки то вақт ки калағаси ҳаром зинда, фақат сарбозои мо намтари азоб мекашад, заҳмат мекашад, сиано ҷонша барои миллат мета, ватан мета. Аи калағаз ягон майда қадр намекунад, ягон майда қадр қимати халқи миллати моро намедонад. Ҳайник дар хона як журналист, ами як занак, ами рӯз дар ҳамҷа кор кем, журналист калон, психолог, журналист баха мега: «И одам президенти шумо нест». Ҳайне ки ба валлоҳ қасам, ман ҳами қасамҳоро мегӯм, нахӯрам, барое ки калағаз ба шири модар қасам хӯрд, дурӯғ гуфтагия ку. Беҳами қасам ани ҳамун одам шунондагиай дар пеш ноутбукш мега: И хеле президентае, ки дутарафа духтаро гул мечоша, бо болои дорожка сирф партофтагӣ, бо болою гул мечӯшанд. И хеле дар ягон давлат нест, и дар ягон давлат нест». Дар хона, дар ҷои Макрон нишонаш дод, дар Франсия рафта, дар болои асфалт шагат кардия то пеши Макрона. Дар Россия омад, дар болои як қолини пусидагӣ, бовар мекунӣ? Дар Тоҷикистон шумо мега: «И одам, и даюса, и хеле», мега, «и одам ами ай руш, ами чеҳраи руш маълума, мега, и дьявола, натури дьявола», мега, бахаду я мега, тебе 100%. Ҷини инсӣ меган, хеле одам ҷини инсӣ. Ин одам мега дар тавои степени, мега, ягон майда халқи шуморо халқ шита намекунад. Ядов ҳами рӯи ҳами да мега, ё психологои зур доранда, одама медонад, чеҳраи руш, ай чеҳраи руш медонад, ки одам чӣ хеле одам аст. Ягон майда и мега ба халқи шумо раҳм надора, хоки шуморо хок намега, ай ватани шумо нафрат дорад, ай ватани шумо, мега, нафрат дорад. Агар и президенти ҳақиқитон боша, дар болои замино мегардад, даш дар дарини гандумтон, мега, дорожка дохтагита, мега, что за сумасшедший, мега. Я, мега, вообще, мега, сам шок, мега, ҳамин чизоро ма дидам ку, худам, мега, шок да ғалтидагиам. Фақат ма, мега, баромадои дьявола, мега, тамошо мекунам, дьяволш, мега, натури, мега, одам. Бародар, шумо охир сухантона бигӯем, бародари азиз, ба мардум пайғомтона, мо шумо қати худоҳофизӣ кунем, бародар. Бози акай ки Баҳодур, бифармо, бародар, яъне чӣ пайғом дорӣ барои мардум, чӣ кор? Барои мардум чӣ пайғом дорам? Хайр, тарсу ваҳма гирифта партофтам, сохтакорӣ баҳса кун. 30 сол фақат сохтакорӣ, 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 бардор, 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 баҳса кун. Ҳамҷоя сарҷам шев, иншоалло, иншоалло, худо хоҳад. Чӣ гӯм, аз тарафи Худованд шуда кун, иншоалло, беобрӯ кардана, иншоалло, Раҳмонов беобрӯ шуд, иншоалло. Кун эслаш биём, ҳама ҳаракат ки якҷо шавем. Охир пано ба Худо, ҳама омад омади иди моҳи шарифи Рамазон кири табрик. Шуморо табрик мекунем, бародари азиз, ва бигӯем, ки бародари Фарух, бародари Фарух, ба мардум яъне чӣ пайғом дорем, чӣ бояд кард, мардум чӣ кор кард дар ин ҳолатҳо? Яъне 30 сол мешавад, ин ҳамин мультфилм такрор шида омадааст дар сари мардум. Мардуми Кӯлоба гуфтанием, ки ба мардум Ранги чӣ шидаги аст, медонӣ? Як дар дуруни лес, дар бари лес як, бигӯем, ки инсони камбағал зиндагӣ мекунад ва инсони камбағал лес мерава, қурбақаро мебинад, сказкара дидагия, қурбақаро мачак мекунад, қурбақа одам мешавад, мебара, ӯро шоҳ мекунад, дар трон мешинонад. Агар ҳамин сказкаро камтараги хел нигоҳ кунем, дар Данғара як камбағал зиндагӣ мекунад. Вақте ки Тоҷикистон ноамонӣ мешавад, и ҳамун қурбақара меёвад, яъне ки Сангак Сафарова меёвад. Сангак Сафарова я мачак мекунад, Сангак Сафаров ира мегира, шоҳ мемонад. Ҳамин история, сказка и ҳамун. Ҳам қурбақаша, калаша мегира, мекиша, нест мекунад, ки бояд он кас дигар мачакш накунад, ки шоҳ нашавад. Айнан ҳамо сказка и Золушка шида истодааст. Ҳамо каши қурбақара, ӯ қурбақара ҳам хел нест текард, ки дигар шоҳ нашавад, он кас дига набия ки ёва шавад. Ба кулли мардум, ба кулли мардуми Кулоб баёни таъзияи худро баён мекунем. Худованд сабру тоқатон бита. Хезе ҳама каса беле ки ягонта ягон кор накунем, хезе ҳама дар Тоҷикистон, Душанбе, рӯз душанбе зер кунем, бире хеле меҳмонхона, меҳмонхонаҳо дар ҳамунҷо бисёр бисёр меҳмонхонаҳои зуранд, бире дар ҳамунҷо хоб кунем. Хезе ай ҳукумати диктаторӣ талаб куне, ки хеза камбудии шуморо нест кунад. Иҷа гунаҳгор ҳамун инсон ҳамаи кори шумо. Ман рӯзе ки гуфтасам, худман мешиносам, ам поворот аэропорт як ҳаёт ам хеле борон мебора, уҷа затоп мешавад, мошино руст мекунанд. То ҳатто ман худам як бор дар ҳамунҷа руст кардагим, то ҳоле ам хеле накардай, ободӣ нашидай, ободӣ намешавад. Гуфти як мақолаи узбекӣ ҳастае, ки усти ялтироқ, ичи қалтироқ. Рӯш ҳама хушрӯя, дурун мо ҳама тамом кардагия, ягон чи нест. Мардуми Кулоб, бихезе, биреш, мардуми аҳли, мардуми сарҷаме, рост гостиница, меҳмонхона пушти хонаи Эмомалӣ. Виноват ҳамун инсонаи, ҳамун шахса. Ҳамура мо як тараф кунем. Мо 10 миллион ҳамин ҳазор одама хӯрондистем. Ба худо қасам, агар ки ҳамаи ҳам бойгарие ки гирифтанд дар банкҳое ки маҳкамаи пуло, агар ҳамаи ҳамура гире, кулли мардуми кадоми бехона аст, бехонаву бедар аст, ҳама соҳиби хона мешавад, ҳама зиндагиш обод мешавад. Ҳамира дафт кунед, просто дарк кунед, худотон чашмотон кушое, ки президенти Узбекистон иваз шид, хубӣ шид ку, иншааллоҳ, ки ҳамишам мешавад. Просто бихезе. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Дар амони Худо, Худованд нигаҳбонот дакард ва кулли мардуме, кадоме ки ба фикри мо розӣ буданд. Худованд ҳамаи шумо, ҳамаи мову шуморо дар амони худаш нигаҳбон шавад. Худованд пешкор кунад, кишовар кунад. Салому алайкум, бародар. Хуб, бародари азиз, ана ҳар мо мондем, иншоалло, Худо хоҳад. Ана, бародари азиз, хуб, ҳамин ситуация е ки мо дидем, ман барои шумо як чиз пурсидани ҳастем. Ҳамин сарбоз, ҳамин қиссаи сарбози Тоҷикистон ё ки қиссаи военный и Тоҷикистон, бигӯем, ки беқадр буданаш дар пеши ҳамин Эмомалӣ Раҳмон, на дар пеши ҷомеа, яъне ки и якум бор нест, и дуюм бор нест, и сеюм бор нест, и чорум бор нест. Дар Бадахшонам бурдан, чӣ қаша қатл кардан, беҷиноза гурӯш кардан, ки то ки мардум нафаҳмада. Хоб, бигӯем, ки дар наи сарҳадам ҳамин ҳолат шида истодааст. Абдуҳалим гуфтан, гирифтан, бировардан, кӯҳдая барбарша парондан, гирифтан, овардан, мисли саг ворӣ гурӯш карданда. Яъне ки ҳамин сарбоз дар пеши ҳамин ҳукумат чен як саг қадр надорада. Агар саг бимбирад, шояд хонадор камтарак зиқ шавад, ки саг мурд гуфтада. Яъне и соҳиб, ҳамун генерали артиш, солдат, сарбозу афсарош мембирад, бо фармон метаҳад, ки беҷиноза гур кунанд. Ва имрӯза коре ки ин сарбозои карда истода, мо пешво ботием, ҳамун инсонҳо мегуфтанд, пешво ботием. Ҳамин дарс намешавад? Ҳамун сарбоз, ҳамун Сангаксафар саркардагӣ Раҳмонов, любой инсоне ки ба худаш преданный буд, мисли саг киштагиша, мисли саг гуруш кардагӣ аст ва то имрӯз ҳамин кора карда омадааст. Ҳар сол ин чиз такрор мешавад. Чаро ин ҳамин сарбозои мо ҳамин дар калашон ягон чип задаги ёрам, хел тупой кардагиян, ки дарк намекунанд, ки инсон буд, не, амрайман мурд, дар ҷое ки қаҳрамон бигирад, ҷое ки фахр дошта бошад, ранги саг бурдан, гурӯш доданд. Фардо ма ҳам бурмам, ранги саг мебаранд, гур мекунанд. Чаро ҳамин чиза фикр намекунанд ҳамин, аз нигоҳи шумо? Ай нигоҳи ма, акай Астанаев, ай нигоҳи ма, ҳоҷи Худораҳматӣ, Ҳоҷи Алим хест, ӯра террорист бовардан, куштанд. Чандин бачаҳои дигае, ки дар гуфтаи чи Помир бировардан, ҳамаи шермардо, и одам ягон майда халқи мо қай чӣ намекунад. Ами ай нигоҳи ман ами қай ки ами сарбозоани нигоҳ доранд, ки майда халқ бихеза. Ман ба боварии комил мегӯм, ки ягон сарбоз синни ягонтай халқа, миллати худаш тир намепарона. Ин намехоҳад, ки як ҳаёт и калағаси ҳаром бихеза, бигреза, биравава ҷон, як ҳаёт дар таи мушти луғати халқ монад. Халқи беҳад чизи чиза мустаҳкама. Ман ба барои чӣ ман мегӯм, ки агар тои калағавса, агар халқ нахеза, халқ як кора инқилоб шава, инқилоб сарбозои ватан дар бари халқ мешава. Аи калағавс як минута о зотак мелахша, мера, тамом. Ба ҳамун ҳасан компанияш хати як самолёт сомонаеро мегира, пир мекуна, ҳамун 70 домочам мегреза, мерава, бигреза, бирава дар кадом минтақаи чизи полшаре ҳамин чиз бошад, сиано меқапанд, меоранаш, меқапанд, меоранаш. Барое ки одам беҳад суми бисёр дуздагиа, суми дуздагиа, суми молу мулки халқа меорад, молу мулка метавад, баъд духтароша бояд дар ҳамун Хитой бибаранд, битанд. Дар ҷои қарзи гирифтан ними замини Помира фурӯхтан ку, ними замин дар ҷои ҳамун ними замини фурӯхтагӣ мега, ин ами ҳафт духтари наира бигирем, замини моро бигардонем, битем. Ман намедонам, бо ӯ ҳафт духтараш ӯ хича спасать кардан метавона, наметавона. Хичани уже метем, мерава, бояд замина бикашан, бигиранд. Ай ҷо як президент шава, ки ба қадри солдат, ба қадри чизи мо бирасад. Бародар, духтароша бигем, ки мо ина чанд сол шид безан гаштестем, бояд урузум чӣ хелро дар Хитой метем. Хая, Худованд, Худованд бовар кака, и бояд сарбозои мо, сарбозои моро бояд ҳамаша нияташа ай гузаштагиш, акаҷон, ай гузаштагиш то нами оз зинда буданша бояд Раҳмон бура пешинаво, каллаша хам кунаво, пои берсиёро амача куна. Ҳазор раҳмат ба падару модаршон, ки имрӯз мо фаҳмидем, ки ё метавонанд моро уже ай душман уже чӣ карда муҳофизат. А Раҳмонов не, Раҳмонов 6 рӯз каллаш дар даруни чизи дуровардаги унитазаш фақат чарид, гашт, бес гуфт, уже тамом. Раҳмонов гуфт, ку моли бегонаро истифода набарен, моли туркӣ наёрен, моли арабӣ наёрен, моли худмона истифода барем. Мо моли худмона истифода, озода тахмина моли бегона истифода набудестем. Ман рост гап, паси ака, акай Астанаев, исе гӯш кун, ман рост гап, паси ҳамин қарги дидам, ки и қари чӣ кага, айтари духтар, айтари калағафси ҳаром, аи духтарои меган, ай чизи чиз одами бад меро, аи духтарои ягон духтари ҳалола нестанд. Ягон духтари ҳалол мешидан, дар хона даршон мешиштана, мегуфтанд: ната як тамом президента, тамом, баса, дига чӣ дар кор, ин наркоман дани мебари, на ӯ гингша мебари, иша мебари, уша мебари, як тамом. Не ки ё фақат ҳамин то ҳозира хуним халқа макидагиан 30 сари сол. Ман бо боварии комил мегӯм, ки ягон халқ ай пишти ҳамин одам нест. Ацила боша, ҳамин 1000 кас боша, ҳамун 1000-та домодои гирдванои ҳам барои духтар шудан, тамом. Амморо ё ки метавона бурда, наметавона, як ҳаёт хоин мемона и калағаи шаҳрон. Ҳамчун як бигем, ки якчанд аз Русия бигем политолого ва хеле шиносоам дорем, аз Қазоқистон, вақте ки суҳбат кардем, чаро Нурсултан Назарбаев, яъне ки резко беран шид, дигар каса дохил кард? Барое ки уровень доверияш, статистикаш дар байни мардум хеле поён рафтагӣ буд. Барои ҳамун шарманда мешид, инқилоб мешиди, чиз заменить кард. Ва имрӯза Россия, ҳамун Қазоқистонам политологош мегӯянд, ки яъне уровень Раҳмонов дар пеши ҷомеа доверия 0,0%. Аввал мехостанд, ки Рустама тайёр кунанд, баъд аз дидан, ки Рустамам 0%, яъне дар ҷомеа ҳеҷ ка эҳтиром, ҳурмат, уважение, эътимод надоранд. Мисол, як инсон як инсонро дӯст медорад, эътимод, бовар мекунад ку ҳам одам да. Мисол, овоз мета, поддерживать мекунад идеяҳоша. Имрӯз мардум на аз Рустама, на аз Озодара, на аз Ятима, на аз Сағрана, яъне ки ҳамин элитае, ки ба ном ҳамун дипломатое, ки ба ном оппозитсиёам дорем ку дар дохили Тоҷикистон, хелошона бо президентӣ да мемонад, ҳамаи ёра ку як фуфло медонанд. Халқи оддӣ қабул надоранд. Ҳар кори Эмомалӣ карда истодааст, ҳози сари ҳамуну ки автомат қатӣ и долго намеравад ва инҷа камтар тағйирот бояд шавад. Бояд на Ятим бимонад, на Сағра, на бесоҳиб. Агар тағйирот нашавад, дигар инсон наёяд, аз дуруни иё касе президент шида наметавонад: на Рустам, на Ятимов, на Сағраев, на дигараш. На як эътимод буд, ки Убайдуллоев, агар чанд выбор, як выбор, ду выбор пеш, шояд Убайдуллоев мешид, ки ранги Тоқаев вори Назарбаев иваз кард ку, шояд ҳам хеле иваз мекард, мешид. Яъне ки инаи выбор не, выбори пештарашда. Аммо ошибкара сар дода, ё анамудам расчёти Рустама гирифтан, овардан, хиёл кардан, ки имрӯз политолого мегӯянд, ки наметонанд ё президент шида, яъне на оилаи Раҳмонов, мардумира қабул намекунад дигар. Тамом, ҳозирам последний зури автомат қатӣ ҳамин сояи Эмомалӣ, ки сиёсаташ, ки тарси ҳамин дар дили мардум мисли тарси Каримов ворӣ шиштагӣ аст. Баъди мурданашам президент гуфта гаштаиста, яхелаш ҳамин воҳимаи ҳами гӯем киштору қатли тарсиш ҳамин қапидагӣ аст камтарака. Ҳамин Эмомалӣ бирава ку, мардум дигар на Ятимфа признавать мекунад, на Сағраева признавать мекунад, на дигарша. Бидонен ку прямой ҳамин ҷони Эмомалӣ бибироя ку, сар бибинен, дар болои сари Ятимов чор бузбала истодагия ку, дуташ Ятимфа даи хона медурора, дута занша дар хонаи дигар. Реально ҳасти чиз худи ай дохили худаш амо бараш будагиё, иё дигар фоида намекунад. Рустамам ҳам хел мекунад. Аммо охраное, ки дар ҳамҷо истодагиам, военный ку мебина, ки Ятимов ки чирпид ку, дигар о команда бишӣ надоранд. Дигар мегӯян, худо дода, медроянам, кори кардагишона мекунад. Нест ҳози камтарак ҳаму Россиям бигем, ки ҳаму ғижакша тянуть ки эстаи тарафу тараф бояд замен бизананд, замен, замен. Ман тавсияра додум, ки ҳозираш варианте ки ҳаст, яъне Иззат ҳамон дар дохил аст, метавонем ки переворотш кунем, Иззата бибурорем, барое ки мардум эътимод дорад дар Иззат. Ҳадди ақал 50-60% мардум боварӣ дора, Иззат метавонад ҳамун управлять карда, лидерӣ карда, дипломат аст, буд, метавона ин кора, агар ки хоҳед ва оппозитсиям хоҳед, оппозитсия медроя, мешава ин кор. Не ки варианти ҳози барои Россияра ма предлагать ма кардам дина, ҳамчун тоҷикистонӣ барои мара аз ин авлоди аждаҳори долбоёб да шояд ки 1 миллион бор Иззат хуб аст. Ватан бармегардам ва гӯем, ки метавонам ки пешниҳод кунам, бигӯем, ки дар парлумонам бибурам, сарбасаршам қатъи Иззат, ки бародар, ина иҷад хато аст, ина иҷад нодуруст аст, инаира бояд ихел кунем, биё мардума ихел кунем. Яъне ки метавонем ки дар уҷа гап зан ҳамроҳи Иззат ва ҳамроҳи долбоёб гап зада намешавад. Ида гап зани, қаҳр мекунад, ноз мекунад, террорист мегӯяд. Ба ҳар ҳол, ҳамин вариант ҳаст барои Россия вариант. Хаяки дига боқӣ худаш медонам. Ман яъне ки тавсияма додам ба Россия, ҳамчун бигем ки оппозитсия. Хуб, бародар Баҳодур, сухани шумо барои мардум охир, яъне ки хайрхиши шумо. Иншолло. Бародар, и бародар, заходи, не бойся. Бародар, заходи, не бойся. Салом алейкум. Валейкум ассалом. Хеле хуб, ташаккур. Хеле ховолӯи, ду бор, се бор дуромадӣ, буромадӣ, бародар. Ана, бифармо, бародари азиз. Яъне ки се чор бор медуром, мебуром, ин вазъията мебинем вообще. Ҳамин ҳолат дар Тоҷикистон шида истодааст, Душанбе ба Венетсия табдил ёфтааст. Яъне чӣ фикр дорӣ? Мошино дар даруни ово бозӣ кардааст. И оқибаташ ки на охири замонаи аввалуш, дуюмаш, чӣ хеле ки Лукашенко омад, Лукашенко омад Москва, исису хокзанӣ кард, сису кард, русиёӣ карда, халқа на дар ҳамин напряжённый қабидагия. И Раҳмонов ҳам ҳамин қатори ҳамо. Ё ами и бозии Россия, чӣ гапи шудааст, бозии Россия. Хуб, бародари азиз, яъне пайғоми шумо барои мардум чӣ бояд кард, бародар? Паёми ман барои мардум: бедор шаванд, натарсанд, бироянд, гап зананд, аз ҳуқуқи худаш гап зананд. Власть моем, власть хешу табори Раҳмонов нест, власть моем, мо халқ. Буроянд, гап зананд. Раҳмонов анаку хеза буроя, пеши халқ бурояд, узр пурсад, ки оқибаташ вой додае. Ташаккур барои фикру назартон, бародари азиза Хадим Мубоиса. Иншолло, ки дар оянда барои ки хела мудам дери бад шид, бародари азиз Баҳодур, яъне пайғоми шумо ва гуфтаҳои шумо, таъриф, тавсияи шумо, арзи шумо, шикояти шумо ва бигӯем, ки амри шумо дар мардум чи аст? Чӣ гуфтанӣ доред халқи бинандагони? Пайғоми ман ба ҳамаи халқи Тоҷикистон, ба ҳамаи сарбозои Тоҷикистон, ба ҳамаи коргарои органи Тоҷикистон: бародаро, моро хоин набарорем. Хоин имина авлоди Раҳмонов аст, ки 30 сол фақат ҷип мерседесворӣ карданд, суми халқа бурдан, дар Швейтсария ҷо канд, хона дари қаср қалъа канд, ай пули мо, хуни муҳоҷиро. Имрӯз моро тоқатмон тоқ шид. То чанде моро ҳамин хоин бигӯен, аммо қавуже чизи мо бо мустаҳкам мешавад. Мо хоин нестем. Ман бо мегӯм ку, ман дилам барои миллатам месӯзад. Агар шумо ани фарзанди ҳамин ватан бошед, фарзанди ҳамин миллат бошен ку, тоҷикистониё бошен, бояд уҷа фарқш нест, узбакай, тоҷикай, урусай, дигар дигар миллатҳо. Тоҷикистон бисёр доранд чизи, ҳамаи миллатҳоро дорад. Ҳамаи мо бояд дигар уже миллата ҷудо накунем, як сарҷамъ шема. Аиҷа осу дигар худо аҳ пароканда накунад миллати мара, ҷанги бародаркушӣ нашавад дар Тоҷикистон, имина адолат барпо биёяд. Адолат, ман ташнаи адолатам, ки дигар уже дуздиву ғоратгарӣ кам шавад, дар фикри халқ шавад. Мо хоин нестем. Ман 18 сари солам дар Россия гузашт, акай Ҳасанай, то имрӯза ман наменолидам, не ки ҳарчанд медидам зани муҳоҷира дар ҷазоб, духтари 5-солаи мо таҷовуз шид, ҳеҷ кор карда натонисти, хуги ҳаром. Чандин сарбозои мо дар Тоҷикистони таърих шуда, ядов набаромад қазия баён кунад. Пас яи ман и одама ман дигар президентан давно намегуфтум, ин намегумаш. Бояд як кор кунад: номард бубура, истеъфо бирава, як одаме бошад, ки дар фикри халқ бошад, дуздию ғоратгарӣ накунад. Худованд ҳамаи сарбозои ватана нигаҳбон бошад, гузаштагонша шоистаи ҷаннат кунад. Тамом, ҳамин қама гуфтанем. Моро ки хоин бигана, коми биган наган, мо главный қалбмон, внутр мо, дарунмон уже пок аст, не ки пок мемонем, ай мо хоин намебурад, акай Ҳасанов. Ҳамин қама гуфтанем. Худованд ҳамаи бародаронро нигаҳбон бошад, ватани мара, халқи миллати мара ведор кунава, намтаи дуздое ки дар ба ном пешво хуча мегирава, якта ба якта молу мулки халқа медиза, мебарад, дар дигар ҷоҳо ҷо мекунава. Халқи ман гишнаву тишна дар даруни ватан ку, дар муҳоҷират. Имрӯз бояд мо сарҷамъ шавем, именно дуздои даруна тоза кунем, баъд ана уҷа мо сарҷамъ мешавем. Худованд нигаҳбон боша, акаҷон. Ҳазор раҳмат барои қабул кардантон. Дигар ҳамин қамат чӣ дорам. Мо дари мо барои ҳама кушода аст. Мо ҳамин барномаҳоро ташкил мекунем, то ки ба мардум ҳамавақт якҷоя бошем. Ин як круглый стол аст барои мардум, аз тамоми дунё дохил мешаванд, мо фикри мардумро мешунавем. Ташаккур барои шумоам, ки иштироктон, ки ҳамавақт дар ҳамаи Муборакӣ идои миёнагӣ, ака, муборакӣ идои миёнагӣ ба ҳамаи бачаҳои гурӯҳи 24, ба ҳама, акаи Муҳаммад Иқболо, акаи Сен, ҳамада, акаи Суҳроб, Зафар, ҳаматонда. Худованд нигаҳбонтон бошад, ака. Худо нигаҳбони шумо. Хуб, ҳамватанои азизам, бародарои азизам, ва имрӯза мавзӯи мо буд дар борае, ки чаро камтар боришот Тоҷикистон, яъне ки ба як дуруни пойтахта ба киштӣ мегардид, чаро заминҳои Тоҷикистон фурӯ рафта истодааст. Дар ин ду масъала гӯем, ки хеле мардума фикру назарша гирифтем ва дар инҷа бетараф намонд, ки сарбозҳои мо Ва сарҳади мо ва дигар инсонҳое ки сиёсат буданд, дар ба сиёсат зиндон шуданд, ин масъалаҳоам бетараф намонд, ки дӯстои мо, бародарои мо албатта чизорам зикр карданд, дар ин масъалаҳо гап заданд. Хулас, мо кофтуков кардем, ҷустуҷӯ кардем, яъне дар ҳамин ҳамаи ҳолат боз ҳам қаҳрамони аслӣ, гунаҳгори аслии ин Эмомалӣ Раҳмон баромад ва инами сохтораш. Дар инҷа дигар касе гунаҳгор пайдо накардем. Ва дар сарбозони азизмон ва бигӯем ки офитсер, мегӯем, полиция ва ғайраҳо. Бубинед, як савол баротон мемонам, ман умедвор ҳастам, ки дар ин савол худи шумо дар коммент ҷавобша менависед. Дар 30 соли охире ки Эмомалӣ раҳбари ҳамин давлат шид, барои ман як навор ё ки намедонам як чизе пайдо кунем, ки як инсон барои ҳимояи Эмомалӣ Раҳмон, ки ба номи ватан ҳимояш мекунанд, ба номи миллат гуфта Эмомалиро ҳимоя доранд, як навор пайдо кунем, ки қатл шида, кушта шида, ҳамто военный бигӯем, ки ба хок супорида шавад. Як навор ба мо пайдо кунем ва метавонем, ки дар Ютуб бимонед, дар оҷа ширкат кунад президент, честь битануда ҳамчун генерал артиш, генерал артиша, яъне фармондеҳ аст, ки солдат дар ҷои сарбоз ё офитсер мурдагиаст. Честь дода, дар плац истода ку почесть звание ба ӯ дода, қаҳрамонӣ, яъне посмертный герой дода, ӯра фарзандча хононда, ба воя расонда, яъне ки маблағ ҷидо карда бошад, ки моҳона фалон пулӣ мегирад фарзандошу, бигӯем, оилаш. Як дона барои ман биёвед, ман ду-сета талаб намекунам, як дона, ва ҳамун навора бимонед дар ҳамиҷа, баъд суҳбат мекунем. Ҳамватанои азиз, ба ном ҳимояи давлат, ҳимояи миллат, сарбози азизам, бовар кунед, шумо як системаро ҳимоя доред. Ва ӯ инсонҳое ки биромадем рафтаистем, мо барои пешвои миллатем, аз худтон низо бикашед. Бовар кунед, як бор аз ҳамо ҳамкасбонотон, зердастотон, солдатотон шарм бидоред, ки ҳамо кушта шидан дар ҳамон ҷо. Анами пешвои миллатат 10 рӯз мешавад, ки оли тазия баён кардагӣ нест. Мисли саг бурдан гуруш кардан. Сарбоза мисли саг, ҷое ки по-офицерски. Як солдати Амрико дар Афғонистон вафот мекунад, мегиранд самолёт хати, як самолёт хати як солдата мебаранд, дар пласи гуфти ҳамун гапо ҳамун давлаташ мемонанд, дар пеши ҳукуматаш. Тиру тӯппаронӣ мешавад, тамоми солдат честь метад, дар болош байрақи Америка задагӣ, посмертный звание, посмертный герой додагӣ, солдатҳо қатӣ ку военный техника қатӣ сопровождать карда бурда дар замин мемонанд, нишон метаҳанд дар дунё, ки мо қадри ин сарбоз мо намедонем. Ин сарбози мо барои мо мурд, барои сиёсати мо мурд ва оянда барои пул ҷудо мекунад. Фарзанди ӯ садик, хондан, хона, мефаҳмед, қадри ӯро чӣ хел медонад. Аммо шумо дар пеши ин раҳбарияттон шояд ки аспи набираи Раҳмонов аз шумо боз ба қадртар бошад, ки писта мехӯрад. Саге ки дар хонаи озода аст ку, бояд аз анамун шояд аз шумо солдат афсаро ба қадртар бошад, ки калбасаву гӯшт мехӯрад, ба серӣ мехӯрад, ба шампуни қимат обозиш медонад. Анамун сага, саге ки дар ҳавлии озода ё ки дар ҳавлии Раҳмонов аст. Пушаке ки дар хонаи ӯ аст ку, аз генералотонда ба қадр аст. Аз Аврупо ба ӯра вискиси, мискиси, пишки меоранд ку, метанаш пишак мехӯрад. Не ки шумо оли тарех хӯрдагӣ нестед, гӯшта ба серӣ хӯрдагӣ нестед. Ҳам командиротон дуздида нахӯра, агар поёнотон хӯрдагӣ нест. Як бор худтон бибинед, чӣ қадр дорен, шуморо чӣ қадр кардагӣ аст, чӣ қадар қадр дорен дар пеши хазайнтон, чӣ қадр дорен. Ё ки як милисаи кӯча, қади кӯча, участковый сагвори рӯзи дуроз ҳимояи ҳамин режим аст. Оқибатат чи аст? Ҳеҷ, як тини. Бовар, ҳуштонам ба ҷотон биёред, ҳамватанои азизам, аз ин дунё шарманда наред. Дар пеши миллат, мардум, фарзанду наслотон шарманда нашед. Ва дар бораи заминҳо ва фурӯ рафтани заминҳо гӯем, ки мо гуфтем ва бозам мегӯем, ки албатта ки Раҳмонов гунаҳгор аст, инами давлат гунаҳгор аст, барое ки дар парлумону дар ҷойҳои муносиби инсонҳои номуносиб шиштагӣ ҳастанд. Як инсон дар ҳолати дар як колхозу совхоз ё ноҳия вазифаро мехара, ӯ кай фикри забр мекунад, ӯ кай фикри канализатсия мекунад, ӯ кай фикри скваж мекунад? Ӯ рӯзи дуроз чӣ кор кунад, як сотиқ замина ягон ҷо фурӯша, пуле ки Эмомалӣ да додагия ку 300-400 ҳазор доллар, 1 миллион доллар ки ина вазифаро харидагӣ аст, бо плюс болои да Рустам бо долия мебандаш ку, шоч ҳар моҳ инам қадари долия метӣ. Иёро бояд кор куна. Ӯ кай фикр мекунад, ки ман забра тоза кунам ё ки наҷа скваж бизанам, як геолога, як балоёлога бия, уҷара бисанҷа, намира бисанҷа, тарира бисанҷа, чанд градус влажность аст, иёро кай иёра мега? Тамоми сохторҳое ки дар Душанбе, аз он ҷумла Рустами Эмомалӣ, ки фарзандча худаш таъин кардагӣ аст, инами қадар парвои шаҳра надорад. Ҳама ба дуздӣ саргардон аст. Ки биёя иҷа, чӣ кор кунам, ай пул бигирем, ай ки пул бигирем, чӣ хел пули света ҷамъ кунем, ай халқ бигирем, тақсим кунем байномон, чӣ хеле тақсим кунем пули ова, чӣ хеле тақсим кунем байномон пули мусора, чӣ хеле тақсим кунем пули раҳора, чӣ хеле тақсим кунем пули маршруткора, чӣ хеле. Ӯ рӯзи дуроз мешинад, шумо ҳама мегардем ку, ай шумо пул ҷамъ мекунам ба ном буҷаи давлат, буҷаи шаҳр. Ӯ тақсимоти ҳамон қати саргардон. Чанд сол шид Рустам Эмомалӣ дар шаҳра, иам ранги оташ гил мешинона, фақат дар кӯчо фақат гил мешинона. Куҷо шид? Чаро канализатсияро дар вехи домои панҷэтажка, намедонам, инами дар дворҳо дом сохт Бексабуров? Дар дворо площадкаи гудак бозӣ мекунад, Бексабур дом сохт. Мефаҳме, намерад? Шумо дидем, ки дар ягон ҷо колодец канда бошад? Не. Овар дар ҳамун колодеси СССР соединить кард, ҳамун ови СССР да соединить кард. Мефаҳме, намерад? Нагрузка шидагӣ аст. Мебахшед, бародаро, ҳамин як хар агар се қопча гандум ёки 200 кило бор бигирад, дар ҳамун хар 500 кило бор кини, хар бардошта метавона? Наметавона. Ҳамун колодецам, ҳамун турбоам ба ҳамун расчёти гирифтагӣ буд, ки ҳамон қадар система, ҳамон қадар аҳолӣ, аз ӯ зиёд не. Неки ки и домое ки сохтан, оварданаш гирду манада, ӯ колодец, бародарон, қувват намекунад. Албатта, засор мешава, мекафа, нагрузка мешавад, намекаша, яъне ки проблемаҳои зиёд ҳастанд. Аммо ира то имрӯза як метр колодец алиш кардагӣ нестанд, як метр турбаи об алиш кардагӣ нестанд. Ҳама барда. Албатта ки зимистон, тобистон шуд, об поён мешинад ва бо боло мехезад, яъне ки замина намиш, влажность бозӣ мекунад. Дар ин ҳолат инаи давлатҳо да ҳаст, заминода турбо задагиан, специально скважина мемонанд, овора сар метаҳад, то ки давлениеро паст кунад, назанад. Вақти замин боло поён шид, мекафа замино, асфалтҳо ҳам мекафа, лавлави асфалтҳо ҳам задагӣ ҳастанд, ки ҳамин бозӣ накунанд замин. Качествои Европа дар сари ухаживание ҳами заминиш аст. Аммо Тоҷикистони мо дар чӣ кор кардани, чӣ кор накардан? Фақат пулдуздӣ, пул тақсимкунӣ, заминфурӯшӣ. Як як мардум дар гил мешинонанд, як як наврӯзӣ мекунанд, метаҳанд, як сумалак мекунанд, як ош мекунанд. Оши калон мекунад, ба кетман мардум ош мехӯрад. Ҳамин мардума сдаваться карда омадестанда. Просто сета телевизор кор кардестайда 24 соат, се телевизор. Асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, се телевизор намтари кор кардеста 24 соат. Фақат мардумда гӯё ки қаҳрамон асту зур аст. Боқи қазоват дар дасти шумо аст, ҳамватанои азизам, ки мисол гирем, то куҷо мо ҳақиқата гуфтем, то куҷои мардум ҳақиқата гуфтанд. Худи шумо метавонед, ки қазоват кунед: оё гуфтаҳои мо нодуруст буд, оё гуфтаҳои мо дуруст буд, оё мо хоин ба ин миллат ҳастем, хиёнат карда истодем ё ин ки бигем, хизмат карда истодем, оё мо душмани миллат ҳастем ё ин ки камбудии Эмомалӣ Раҳмонро гуфта истодем, ки ту ҳамин камбудиёро карда истодӣ. Ин буд барномаи «Бидуни парда», яъне 31-м барнома аст. Бо бо шумо, бигем, бародари шумо Акмал Астанаев. Ва ман аслан рӯзҳои душанбе мебурам, аммо имрӯз ки бародаро каме банд буданд, то ин ки холӣ намонад саҳна, мо аз мардум дур набошем, мардум аз мо дур нашаванд гуфта, бозам мо дохил шидем. Ба ҳар ҳол, дарднокаш сари ин аст, ки мардуми мо кам дида мешид: 1000 нафар, 800 нафар. Мо дарди ҷомеаро гап мезанем, ҷомеа проблемаи худаш. Агар ки шумо худтон ба худтон обод накунед, барои шумо касе омада обод намекунад. Ай осмон малоика намеояд дига барои шумо обод кунад. Як одам омада обод карда баротон коре намекунад. Ман электрикиму, монтёруму, световойимо, трактористаму, штукатуристаму. Агар Тоҷикистон обод боша, ман ин корро мекунам. Ин иштибоҳи шумо аст. Тоҷикистонро бояд худат обод кунӣ, ман обод кунам. Саломат, сарбаланд бошем, бародарои азиз. Ва подписаться, лайк, поделить, ин барномаро дастгирӣ кардан фаромӯш накунед. Ҳама вақт ва ҳар вақт бидуни парда аз мушкилоти ҷомеа ҳарф зада мешавад, ки оё дар ҳамин Эмомалӣ айб дорад ё ин ки надорад, ҳамчун раҳбар ҷавобгӯ ҳаст ё ки нест. Худо нигаҳбони мо то рӯзи душанбе. Агар хайр нашава, бо мубайнодам бо бародаро банд бошад, биромадан мегирем. Саломат бошед ҳаматон. Ташаккур ба ҳаматон, ки дастгирӣ кардем, поделить кардем, лайк мондем, поддерживать кардем ва ҳамфикр шидем, биромадем дар эфир, чӣ ба чеҳраву чӣ бечеҳра. Ташаккур, миннатдорем ай ҳаматон, ҳаматони азиз.